Юсуфҷон Акобиров. Балоғат. Душанбе. Олами китоб. соли 2021. қисми 1. Мӯйсафеди бемор дар кунҷи хона ба кӯрпа печида мехобид. вай аз 70 гузашта бошад ҳам марди бардаме буд. вале чӣ шуд ки ногаҳон бемор шуда аз пой монд. қариб 1 моҳ боз аз болиш сар бардошта наметавонад. духтури калхоз ҳар рӯз омада сӯзан зада меравад, дору медиҳад, лекин мӯйсафед доруҳои ӯро намехӯрад. духтур хафа нашавад гуфта аз дасташ мегираду ба таги болишташ пинҳон карда мемонад. бори духтур мошин оварда ӯро ба касалхонаи раёнӣ бурданӣ шуд, лекин мӯйсафед розӣ нашуд. ту духтур апа заифи нағз ҳастӣ, гуфт мӯйсафед, аммо барои ман ташвиш накаш. мон ки ман дар ҳамин хонаам бимирам. шумо ҳоло намемуред, мо табобат мекунем, сиҳат мешавед, гуфт духтур. ман мошин овардам, шуморо беозор мебарам, худам дар паҳлӯетон нишаста меравам. духтурзан ба ҳамроҳаш чашмакӣ задамон. мӯйсафедро ба гап даровардан амри маҳол буд. ман ба духтур одат накардаам. замони пеш деҳаи мо духтур надошт, лекин касалӣ ҳам кам буд. мӯйсафед як оташин шуд. сони андаке осуда гуфт. ман 70 сол умр дида ягон бор бетоб шуда дар ҷойгоҳ нахобида будам. модом ки акнун бемор шуда аз по афтодаам, вақти мурданам шуда. агар ки ҷонам сахтӣ кунаду намурам, боз ба по мехезаму писари хурдиамро хонадор мекунам. лекин маро кашола карда набаред, монед ки дар хонаи худам мурам. ман ҳиллаҳои шумо духтурҳоро хеле хуб медонам. ҳамин ки як кас мурд, дарам шикамашро чок карда дили гурдаашро мегиред, косаи сарашро шикаста майнаашро мебинед. одам ки ба дастатон афтод, ҳам зиндаашро азоб медиҳед, ҳам мурдаашро. шумо аз хоҷа қассоб ҳам бадтаред. хоҷа қассоб гӯсфандро ки сар мезад, аз дами кордаш хуни гармро мелесад. одати қассоб ҳамин мегӯяд. баъди ин суханони мӯйсафед духтур фаҳмид ки ӯро ба касалхонаи раён бурда намешавад. мӯйсафедро ба ҳолаш монданд, аммо духтур ҳар рӯз як бор омада ӯро сӯзан мезад. ин пагоҳи низ духтур омада сӯзан зада рафт. мӯйсафед бо daстони нимкарахташ думбаашро молида хобаш бурда монд. ҳамсари меҳрубони вай биби Солиҳа аз пеши мӯйсафед дур намешавад. ӯ ҳоло дар офтобрӯӣ назди дар нишаста курмаки биринҷро мечинад ва ҳар замон ба гӯшаи чашмони айнакдораш ба мӯйсафед нигоҳ карда мемонад. биби Солиҳа ба ҳавлии шавҳар дар 16 солагӣ омада буд. онҳо 35 сол ба як болиш сар монда буданд, зиндагӣ карданд. биби Солиҳа 4 фарзанд таваллуд кард. як духтару як писараш дар хурдсолӣ мурда буданд. ҳоло 2 писари барҳаёт дорад ки дар ҳамин ба ҳамааш шукр мекунад. писари калонияш Расул ном дорад. хурдиаш Муродҷон. муродҷон баъди тамом кардани синфи 10 ба кори калхоз даромад. аз рӯи қонуни нав пеш аз ба институт рафтан 2-3 сол кор карданаш зарур буд. ӯро ҳамсояашон Афзал ба худ шогирд карда гирифтааст. ҳардуяшон дар як трактор кор мекунанд. аммо аз Расул кай боз хату хабар нест. биби Солиҳа ӯро 15 сол боз надидааст. ӯро амакаш Султонхоҷа ба макони худаш дашти Якачироғак бурда хонадомот карда буд. биби Солиҳа баъзан шабҳои дароз фикр мекунад ки дар он дашт аҳволи писараш чӣ шуда бошад. лекин модар медонад ки писараш омада наметавонад. вай ин сирро ҳеҷ гоҳ ба ҳеҷ кас намегӯяд, ҳатто ба фарзанди худаш Мурод ҳам намегӯяд. модар оҳ кашад, ҷигараш месӯзаду дандон ба дандон монда сабр мекунад. мӯйсафед паҳлӯ гашта сар боло кард ва бо овози дупӯста пурсид: мурод наомад? биби Солиҳа саросима ба шавҳараш нигоҳ карда: ҳозир омода мемондагист, ҷавоб доду. пешӣ мебиём гуфта буд. мурод биёд, мегӯям ки ба Расул як хат нависад, гуфт мӯйсафед. ба Расул васиятам ҳаст. ҳозир вайро хоб дидам.
пеш тобути ман аз сӯзанон во дадам гӯё мерафтааст. монед, нияти бад накунед, гуфт биби Солиҳа бо лабханд. охир тани гарм бедард намешавад. дадош, ту очи Мурод, дарди маро намедонӣ, гуфт Муъиззафет бо ҳасрат оҳе кашида. аз ман чӣ мегузарад? танҳо худам медонам. хез, оинаро биёр, канӣ ба чашмонам як нигоҳ кунам. хавотир накашед, чашмонатон дар ҷояш, гуфт биби Солиҳа хандида ва бархоста аз равоқи хона оиначаи гирдаро гирифта дод. Муъиззафет оиначаро ба кафи дасташ ниҳода бо акси худ нигоҳ кард. ана кампир, дидӣ, ба рӯям ранги мурда задааст. як моҳ боз офтобро надидед, андак зард шудааст, таскин медод биби Солиҳа. чашмонам бенур шуданд. ба назаратон ҳамин тавр менамояд, ҷавоб дод биби Солиҳа. мурод биёд, гӯе ки Карим сартарошро ҷеғ занад. мӯйлабҳоямро дароз шуданд. ришу мӯйлабамро қайчӣ зада кӯтоҳтар кунад. баднамо шудам. ба тобут ҳам хушрӯй шуда даромаданд дар кор. биби Солиҳа дигар худро дошта натавониста баланд хандида фиристод. ту девона шудӣ чӣ? чӣ механдӣ? ранҷида гуфт Муъиззафет. охир шумо Муъиззафет шудеду қилиқҳоятон ҳоло ҳам бача барин, гуфт биби Солиҳа аз ханда боз истода, оби чашмонашро бо нӯки рӯймоли докааш пок карда. мудом ман ба ту ҷиддӣ гап занам, ту механдӣ, гуфт Муъиззафет оташин шуда. як умр ҳамин хел будӣ, дар дами маргам ҳам ба ман механдӣ. ҳозир бовар намекунӣ, вақте ки беҳазл мурда монам, сонӣ чӣ мегӯӣ? дар ҳамон вақт ҳам механдӣ? ман туро нағз медонам. агар аз мардум шарм надорӣ, рӯзи мурдани ман ту ҳам механдӣ. охир ман қасдан намехандам ку, урзхоҳона гуфт биби Солиҳа. худатон мудом гапҳои хандаовар мезанед. як ман неку, духтуратон ҳам аз дар хандида медорад. духтур ҳам ту бар ин як зан дия. хеле фикр карда ҷавоб дод Муъиззафет. духтур шох дорад. илмнок бошад ҳам касали маро табобат карда наметавонад. агар ба вай монӣ, ба касалхона мебарад, ду-се бор уколу дорӯ, боз чӣ балоҳо мекунад. сиҳат куч шудӣ нағз. агар мурдӣ, худо зад, даррав шикаматро мекафонад. барои вай мурдаи одам бозича бар ин гап. ту бошӣ ба гапҳои ман ба ҳузур хандида мешинӣ. дар рӯи суфра тап мӯзаашро афшонда Мурод пайдо шуд. Муъиззафет бо даст ишора кард ки ӯ ба наздаш биёяд. омадӣ, ту дар куҷоҳо мегардӣ? дар хона падарат мурда монад ҳам ту бехабар мемонӣ. Мурод дар ноги пои падар ба зону нишаст. мана омадам ку, дадоҷон, гуфт ӯ. афзалака шуморо пурсидамон. гуфтам. худо пурсад, дигити нағз вай, гуфт Муъиззафет. ба мошин пахта мечинетон? Мурод сар ҷунбонда тасдиқ кард. ба ин замона ҳама корҳо осон шуд. чашмонашро нимпӯш карда худ ба худ мегуфт Муъиззафет. фақат мурдан қин шудагӣ. раҳмати падарам дурӯзака касал шуда мурда буданд. ман қариб як моҳ боз азоб мекашам. сабаби ин уколҳои духтур будагист. духтур умри маро дароз карданӣ. акнун умри ҷавонҳоро дароз кунад. ба ман укол ҳам лозим не. вай ба гапҳои ман механдад, бовар намекунад. Муъиззафет бо ҳарос сар бардошта ба Мурод дигарист. мурод, ту нарафтӣ ку? гуфт ӯ ба зӯр лабханд карда. аз баландии ҳарорат лабҳояш парсин баста буданд. ман гумон кардам ки маро хоб бурду, ту ба корат рафтӣ. шумо дадаҷон бемалол хоб кунед, гуфт Мурод ва аз болои кӯрпа поҳои дарозу карахти падарашро молида. ман поякатонро молида мешинам. барака ёбӣ, писарам, дуо кард падар. ба обрӯй шавӣ, пири ба давлат шавӣ. ман аз ту қарздор ҳастам, қарзи падарӣ. агар сиҳат шуда хезам, туро хонадор мекунам. агар рӯзам пур шуда бошад, розӣ мешавӣ. ба ҷои ман акаат ҳаст. расул ба ҷои ман саробонӣ мекунад. Муъиззафет ки хеле коҳида буд, ба болиш сар гузошта чашмонашро нимпӯш кард. Мурод аз болои кӯрпаи тунук дасту поҳои ӯро мемолид. баъди ин фурсат Муъиззафет қадаре осуда шуда чашм кушод ва ба писараш гуфт. муродбой, рав, дафтару қалам биёр.
با акад як хат мекунем. ман ӯро хоб дидам. мурод бархеста ба хонаи дигар рафт ва аз он ҷо дафтару қалам овард. бишин, навис, гуфт Муйсафед ва худаш ба фикр фурӯ рафт. мурод дар ҷои аввалии худ дар нӯги пои падар нишаст ва ба навиштан омода шуд. навис, боз таъкид карда ба гап даромад Муйсафед. писарам Расулхон, агар тавонӣ зуд расида биё. ман сахт бемор шуда хобидам. дасту пойҳоям аллакай карах шуданд. агар дидор ба қиёмат монӣ ва ту васияти ман ҳамин ки баъди сари ман албатта ба ватани худат кӯчида биё. чароғи маро даргиронда ҳавлиро обод кун. ба падару ба модару додарат саробон шав. додаратро хонадор кун. ин қарзи ман ба гардани ту. ман дигар ҳеҷ ва ҳеҷ кас аз ҳеҷ кас қарздор не. хайр, ҳамин мактубро ки гирифтӣ зуд расида биё. ба амакат салом гӯй, ӯ ҳам биёяд. ман набирача ва келинро ҳам як назар диданӣ ҳастам. тавонӣ гирифта биёр. писарам, ман туро хоб дидам, бисёр пазмон шудам. Муйсафед хомӯш монд. чашмонаш ҳам нимпӯш буданд. мурод як лаҳза интизори сухани падар шуда истод. сонӣ беҷуръатона пурсид. дада, ҳама гапатонро гуфта шудед? ҳама гапам шуд. бурда ба почта супур, гуфт падар. мурод дар поини мактуб боз чиҳое навишта онро ба анҷом расонид ва бархест ки ба хаткашони деҳа бурда супурад. биби Солиҳа ки ҳоло куртии обшустии писарашро дар беҳ карда хомӯш менишаст, оҳиста пурсид. аз ман ҳам салом гуфтӣ? навиштам, ҳам аз номи шумо ва ҳам аз номи худам. нақс кардӣ, гуфт модар. ман мурғшурбо пухтам. як коса биёрам? не оча, шикамам сер, гуфт мурод. дар шипанг ош хӯрда будам. ӯ баромада рафт. боби ду. баъди як ҳафта Муйсафед вафот кард. хурду калон тамоми мардуми деҳа ба маросими дафн ҳозир буданд. онҳо тобути Муйсафедро то қабристон ки хеле роҳ буд ба навбат ба китви худ бардошта бурданд. вақте ки ҷасади Муйсафедро дар ҷои насибкардааш ба лаҳад гузошта қабр бардоштанд, марде бо овози баланд аз ҷамоат пурсид. мардум, Санохоҷа чӣ хел одам буданд? ҳама бо як овоз марҳум одами ҷаннатӣ буданд, гуфта ҷавоб доданд. матои гирдитобутии Муйсафедро табаррукигӯён дар онда тақсим карда гирифтанд. сони эшони якчашмаи деҳа, як чашми ӯ дар бачагиаш гул афтида кӯр шуда буд. аз Қуръон як ояти дарозеро хонда омин гуфт. мардум ки саризону нишаста овози маҳини занонаи эшонро ба хотири Муйсафед хомӯш гӯш мекарданд, даст ба рӯй кашиданд. сипас ҳама бархоста ба поён ба роҳи омадаашон фаромада рафтанд. аз байн танҳо мурод ҷудо шуда монд. ӯ ҳанӯз фаромаданӣ набуд. ин нияти муродро дӯсти вай Афзал пай бурда ба наздаш омад. акаам рӯзи мурда расида наомад. Муйсафед дилкашо рафтанд, гуфт мурод. як писарашон наомада бошад, ба ҷои вай тамоми мардуми деҳа омаданд ку, гуфт Афзал. ҳар ду дар сари қабри нав лаҳзаи хомӯш истоданд. сони Афзал ба китфи мурод даст гузошта. биё, рафтем, гуфт. мурод сар боло карда ба Афзал нигоҳ кард. Афзал марди қоматбаланд, кифт васеъ ва шонапаҳн буд. чашмони калон калони сипсиёҳи ӯ аз зери абрувони пайвастаи ғафсаш орому андешамандона менигаристанд. ин марди 34сола дар зиндагӣ сахтиҳои бисёреро аз сар гузаронда, чашмаш хеле пухта буд. ӯ ҳолати ҳозираи муродро ки аз оғӯши гарми падар нав ҷудо шуда буд, ҳанӯз сардии ҳаётро начишидааст, хуб мефаҳмид. ӯ медонад ки ин ҳолати табиӣ ва муваққатист. ҳама ин давраро аз сар мегузаронад. ин давра дар зиндагӣ сари чорраҳаест. аз ҳамин ҷо ҳар кас ба ҳар роҳ даромада меравад.
мурод боре аз модараш шунида буд ки бародараш расул ва афзал ҳамсоланд. ӯ ҳоло ба афзал нигоҳ карда бародари худро ба хотир овард. бародари ӯ албатта имрӯз ё пагоҳ омада мемонад. вай ба мурод ёрмандӣ мекунад. падараш ҳамин хел васият карда буд. биё рафтем, гуфт афзал боз як ва худаш пеш гузашта ба роҳ даромад. мурод низ аз паси вай равон шуд. боби 3. расул аз дарвозаи роҳ кушодии ҳавлӣ дадаҷонам кани шумогӯён фиғон бардошта даромад. ҳамроҳи вай падар арӯсаш султонхоҷа, занаш ситорабону бо кӯдакаш ва боз як духтари қадрас омада буданд. биби солиҳа барвақт хеста рӯи ҳавлиро рӯфта ҳоло дар ошхона ҷумбуҷӯл мекард. ӯ гирии баланди мардро шунида зуд пай бурд ки писари бедарак рафтааш пайдо шуда омадааст ва давом берун баромад. дар рӯи ҳавлӣ расул: очаҷон, задаҷонама чӣ кор кардед? гуфта ӯро ба оғӯш карданӣ шуд. аммо модар ба сару рӯи писараш нигоҳ накарда беихтиёр худро ба қафо кашид. ӯ писарашро нашинохта ҳатто расул ин ту ҳастӣ? гуфта пурсид. расул: ҳа ин ман. нашинохтед очаҷон? гӯё модарро гирьякунон оғӯш намуд. модар ҳеҷ тасаввур намекард ки писари ӯ ин қадар бегона шуда бошад. расул саллаи калон, ришу мӯйлаби калон дошт. ришаш ба сари синааш расида меистод, вале сип сиёҳу мисли ҷоруб ғулӣ буд. модар худро ба зур аз оғӯши расул раҳо карда ба додаршӯяш султонхоҷа хушомадед гуфт. баъд келинаш ситорабону ва хоҳари o'гаи вай зарднигорро як як ба оғӯш кашида аз пешонаашон бӯсид. набирачааш маҳбубаро низ бӯсида навозиш кард. сонӣ сарандози ситорабонуро аз сараш гирифта ҳамаро ба хона таклиф кард. мурод канӣ? пурсид расул. вай ҳанӯз дар хоб бисёр аз хоб мондаш буд. ман ин пагоҳӣ бедор накардам. модар саросема пеш гузашт ки муродро бедор кунад. расул ба хона даромада додарашро ки нав аз болиш сар бардошта ҳоло нимхобу нимбедор буд ба оғӯш кашид. чӣ ин қадар серхоб шудӣ? нағз ҳастӣ? мепурсид расул. маро пазмон шудӣ ё не? мурод ба пурсишҳои бародараш бо сари хам, раҳмат, нағз гуфта ба меҳмонҳои дигар як салом дода берун баромад. дасту рӯяш ки ношуста буд шарм мекард. модар дар рӯи хона кӯрпача партофта ҷои нишаст тақ кард ва меҳмонҳоро таклиф намуд ки нишинанд. мурод низ дасту рӯяшро шуста омад. султонхоҷа аз қуръон ояте хонда дуои фотиҳа кард. баъди таҳтул мардҳо ба зиёрати қабр рафтанд. ҷанозахон бисёр омад? пурсид расул дар роҳ. ҳама омаданд, аз қишлоқҳои ҳамсоя ҳам, гуфт мурод. имрӯзу пагоҳ ҳам фотиҳахонҳо меомадагистанд. мурдаро рӯзи ҷумъа бароварда бошетон, гуфт расул андак таваққуф карда. бегоҳи душанбе ош додан дар кор. ин фикрро султонхоҷа низ тасдиқ кард. савоб мешавад обрӯи мурда, гуфт ӯ. вақте ки аз сари қабр баргашта омаданд, расул модарашро ба танҳоӣ ҷиғ зада гуфт. бегоҳи душанбе ба мардум ош медиҳем. шумо ба ҳамин маслиҳат чӣ мегӯед? ман чӣ мегуфтам писарам? ҷавоб дод модар. ҳар кор кунетон, аввалаш обрӯи худатон, сони обрӯи падарат. худи падарам? ба ҳамин ният ягон чиз мондагӣ ҳастанд? пурсид расул. аз падарат пули бисёр намондааст, гуфт модар. камтар пули ба нияти тӯи додарат ҷамъ кардаамон ҳаст. лекин ҳамааш пули мурод аз калхоз ба меҳнаташ гирифтагӣ, таъкид кард модар. майлаш ҳамон пулро сарф кардан дар кор, гуфт расул. обрӯй гирифтан дар кор. тӯи муродро сони ягон илоҷ ёфта мешудагист. модар ҳама пули будагиро бароварда ба дасти расул дод ва расул онро ҳатто нашумурда ба кисабағали ҷомааш андохт. рӯзи якшанбе расул ва султонхоҷа бозор рафтанд. мурод барои пешвозгирии фотиҳахонҳо дар ҳавлӣ монд. расул аз бозор як гӯсфандча, биринҷ ва дигар масолиҳи ошро харида овард. бегоҳи душанбе ба хотири марҳум ош дода обрӯй гирифтанд. сони султонхоҷа ман кори бисёр дорам, гуфта урс хоста ба макони худ баргашт. расул ва занаш чанд рӯзи дигар истоданӣ шуданд. зарнигор бо султонхоҷа рафтанӣ буд, лекин ӯро ситорабону ҳамроҳи ман омадӣ, ҳамроҳи ман меравӣ, гуфта нигаҳ дошт.
боби 4. мурод ба сабаби вафоти падараш чанд рӯз ба кор набаромада буд. имрӯз ба кор баромаду афзалро кофта кофта дар қароргоҳи тракторҳо ёфт. ҳа мурод бой, чӣ гап? пурсид афзал. ба ёрии шумо омадам, ҷавоб дод мурод. бисёр нағз кардӣ, биё. ба табассум ба вохӯрдӣ даст дароз кард афзал. онҳо вохӯрдӣ карданд. афзал трактори тасмачархро таъмин мекард. аксарияти қисмҳои онро кушода партофта буд. ин дизели бечораро хароб кардед ку, гуноҳаш чӣ буд? пурсид мурод. ҳа, 3 рӯз боз ба ҳамин авора, гуфт афзал равғани дасташро болатта пок карда истода. раис шудгор кунед гуфтанд. то ҳанӯз ягон трактор ба шудгор тайёр не. агар вақти МТС мешуд, барои ин бепарвоӣ ҳоло чанд кас ҷазо мегирифт. баъзе тракторҳо фақат барои як подшипник набудан аз кор баромада наметавонанд. бечора инженер ба 4 тараф медаваду як подшипник ёфта наметавонад. ба трактори мо чӣ шудааст? пурсид мурод ба болои мотор хам шуда. мотори мо дуруст, гуфт афзал ба мурод наздик омада. охир ин трактори ҳоло нав аст. 2 сол пеш харида будем. лекин мо ҳам 2 подшипники чархро иваз карданамон дар кор. ба ғайр аз ин, мана вай шестернаро гирифта бин, дандонҳояш шикаст аст. ба инженер гӯям ман аз куҷо меёбам гуфта дуғ зад. ҳар дуямон камтар сурху сафед шудем. мана вай моторҳоро дидӣ? аз баҳор ин тараф дар рӯи ҳавлӣ нобуд шуда хобиданд. сари ҳеҷ кас дард намекунад. дар вақти МТС ин хел бемасъулиятӣ ҳеҷ набуд. ин ҷиноят аст. ҳама тракторчиҳои кӯҳна МТСро нағз буд мегӯянд, гуфт мурод. не, гап дар МТС не, гуфт афзал. тракторчиҳоро ба колхозҳо доданашон аз бисёр ҷиҳат нағз шуд. лекин дар колхоз мутахассисҳои нағз нестанд. бошанд ҳам хеле каманд. одамони дилсӯзу бовиҷдон дар кор аст. ба трактор дили ҳеҷ кас намесӯзад. як мотор вайрон шавад, мепартоянду дигарашро мехаранд. ба инженери мо гап занӣ, мегӯяд ки кӯҳнаашро таъмир карда аз наваш қимат меафтад. инженер ҳар гап гӯяд, раис бовар мекунад. чунки худи раис одами нағзу, аммо аз техника тамоман бехабар. хай биё кор кунем. дар ҳамин 2 рӯз тракторро албатта ба саҳро баровардан дар кор. хуб, ман чӣ кор кунам? пурсид мурод. ту мана вай калиди калонро гирифта биё. инҷо кор бисёр аст, гуфт афзал. мурод аз болои тахтае ки он ҷо афзал қисмҳои худи тракторро ба тартиб чинда монда буд, калидро гирифта омад. онҳо ба паҳлӯи дигари трактор гузашта ба ғундоштани қисмҳои чархи дуюм шурӯъ карданд. зарнигор сатил дар даст ба об баромада буд. куртаи атласи сиёҳ қомати баланди духтарро пурратар ва ҷозибаноктар нишон медод. ситорабону мӯи ӯро ба муҳаббат чилкокула карда бофта буд. вақте ки духтар хам шуда об мегирифт, як даста кокули ӯ аз болои куртаи атлас лағжида поён фаромад ва ба оби ҷӯй расида тар шуд. духтар сатилашро бардошта ба лаби ҷӯй гузошт ва баъд кокулони дарози зебояшро аз 2 китфаш ба пеш партофта даст карда медид ки кадомин тар шудаасту кадомаш не. мурод аз кор ба ҳавлӣ бармегашт ки дар лаби ҷӯй зарнигорро ана дар ҳамин ҳолат вохӯрда монд. духтар аз атроф бехабар кокулҳои худро тамошо мекард. мурод дар болои кӯприки ҷӯй лаҳзае хомӯш истода ба духтар нигоҳ кард. вай зарнигорро 1 ҳафта боз дар ҳавлии худ ҳар рӯз медид, лекин ягон бор сар бардошта ба вай дуруст нигоҳ накарда буд ва ҳозир тасодуфан ба духтар чашмаш афтода дар ҳайрат монда буд. ӯ то ҳанӯз ба ягон духтар сару кор надошт. ба ягон духтар рӯбарӯ истода гап назада буд. ӯ то ҳанӯз дар бораи зебоӣ ва ҳусни духтар аз забони мардум ҳикояҳо шунида буд, дар китобҳо хонда буд, вале дар зиндагӣ ҳусну назокати духтарро бо чашмони худ аввалин бор медид. ин дар тафаккури ҷавон кашфиёти калоне буд. ӯ ҳар сол дар баҳор лолаҳо, гулҳоро дида хурсанд мешуд. ҳатто рӯзе дар боғи мактаб як садбарги сурхи ба рӯяш қатраҳои борон рехтаро канда хеле тамошо карда буд. нахустин бор забон зебоии гулро дарк карда мафтун шуда буд. аммо ҳанӯз намедонист ки ҳусни духтар низ касро мафтун мекунад. дар мурод хоҳиши зӯре ба духтар як даҳан гап задан, диққати ӯро ба сӯи худ кашидан пайдо шуд.
ба об омадед? Пурсид ӯ. Зарнигор ки бехавотир истода буд, ба нохост овози мардинаро шунда саросема шуд. зуд кокулҳояшро даста карда ба паси сараш партофт ва дид ки дар рӯбарӯяш Мурод истодааст. шармида беихтиёр лаб газида монд. рухсораҳои кулчамонанди беин ҳам сурхи ӯ боз сурхтар, хушрӯтар ва дилкаштар шуданд. духтар абрувони сиёҳи пайвастаи худро чин карда ба худ қиёфаи ҷиддие гирифт. биёред, сатилро акнун ман мебарам, гуфта Мурод наздик омад. не, ман худам мебарам, гуфт духтар хам шуда дастаи сатилро дошта. шумо аз кор монда шуда омадед. духтар бо чашмони олумонанди сиёҳаш ба чеҳраи ҷавони дар хиҷолат монда нигоҳе карду зери лаб хандида сар хам намуд ва каллапӯши зардозии худро ки андак каҷ шуда буд гирифта аз дигар пӯшид. шумо меҳмон вақте ки ман ҳастам обкашонӣ шумо нағз не, гуфт Мурод худро каме ба даст гирифт. хизмат мешавад. ман ки хурд ҳастам, хизмат тани ман, ҷавоб дод духтар сатилро сар надода. Мурод дасти духтарро беозор дошта аз дастаи сатил кушоданӣ шуд. охир шумо хурд бошед ҳам меҳмон ҳастед. хурду калони меҳмон фарқ надорад. шумо аз кор монда шуда омадед ку боз об мекашонед. дасти духтар беихтиёр суст шуд ва ҷавон онро оҳиста бардошта баъд вогузошт. дар хона боз меҳмон омадагид, гуфт Зарнигор. ки зан ё мард? як мардаки калон расуламакам ба меҳмонхона гирифта даромаданд. хай биёед рафтем, ба об маҳтал будагистанд. Мурод сатилро бардошта пеш даромад. Зарнигор аз паши ӯ равона шуд. вай аз қафо ба қомати расо ва ба қуввати ҷавон, ба китфони васеи хушнамуд ва бо мӯъза гурс гурс қадам зада роҳ рафтани ӯ бо ҳавас менигарист. боби 5. дар ошхона Ситорабону ба чойники калони чинӣ чой дам карда ба Мурод гуфт ки чойро ба меҳмонхона барад. ман як дастурӯ шустанам дар кор, гуфт Мурод хандида. аз ҳама ҷоям бӯи керосину бензин меояд. ба болои ҳамин гуфтугӯ Расул даромад. чойро ман мебарам, ту сонитар ошро гирифта медароӣ, гуфт Расул ба Мурод ва ба занаш рӯ оварда пурсид. ошро қариб тайёр шуд? вақти меҳмон танг будааст. меравам гуфта истодааст. дам карда мондам. хом кашида намешавад ку, камтар тоқат кунед. Ситорабону табассум намуд. дар ин лаҳза чеҳраи хандони ӯ дар ҳақиқат ҳам мисли ситораи шаби торик дурахшон буд. Мурод кунҷковона дам ба дам ба зану шавҳар ки рӯбарӯ меистоданд нигоҳ мекард. Ситорабону нозанини резаустухон ва ниҳоят ситорагарм буд. Расул марди ба ришу фаши бадҳайбат. онҳо афсонаҳои деву париро ба хотир меоварданд. Расул боз як бори дигар ошро Мурод мебарад гӯён таъкид карду чойро гирифта рафт. офтобро биёред ва шумо оби гарм карда диҳам, таклиф кард Ситорабону ба Мурод. не, ман ба оби хунук шустан мегирам. Мурод баромаданӣ буд ки Ситорабону ин ҷо диҳед гӯён офтобро аз дасти ӯ кашида гирифту ба оби гарм рехта дод. вақте ки Мурод ба табиқи қирмизини калон ош гирифта даромад, дар меҳмонхона суҳбати меҳмону мизбон хеле тасфидагӣ буд. меҳмон ки хаёлаш ба гапи худаш банд буд, ҳатто саломи Муродро алек ҳам нагирифт. Расул нони дастархонро аз мобайн бардошта барои табақ ҷой холӣ кард. Мурод табақро бо эҳтиёт ба болои дастархон гузошт. меҳмон марди миёнсоли сергап, мудири анбори калхоз Ашурамак буд. ӯро Мурод нағз мешиносад ва одаташро низ медонад. ин мард насиҳатгӯиро дӯст медорад. гап ана ҳамин Расулбой, мегуфт Ашурамак. ҳозир замона нағз шуд. акнун касе ба касе коре надорад. натарсида кӯчида омада бемалол зиндагӣ кардан гиред. кор бошад, ана мо ваъда медиҳем. ба анбор як рабочий дар кор, як коргар дар кор. ҳар рӯз якунимта меҳнат мегиред. сони охир анбори калхоз дар дасти худамон ку. ҳи гуфта хандид меҳмон. марҳамат кунед, ош хунук мешавад, таклиф кард Расул. хуб, кани марҳамат кунедтон. меҳмон остини ҷомаашро болотар карда ба ош даст дароз кард. Мурод аз ин суҳбат фаҳмид ки акааш Расул як сир дорад. барои ҳамин ҳам ин қадар сол омаду рафт надоштааст. ҳозир ҳам аз кӯчида омадан метарсад. Ашурамак аз рӯи гапашон ҳолдони Расул аст. натарсида кӯчида биё мегӯяд. аҷабо, Расул
дар қишлоқи худаш аз кӣ ва аз чӣ метарсида бошад? Ашорамак дуруст мегӯяд, ҳозир дар қишлоқ касе ба касе коре надорад ку. дар ин ҷо албатта ягон сирре ҳаст, мегуфт худ ба худ Мурод. Наход Расул кӯчида набиёяда? Ин васияти падар аст. Наход васияти падарашро ба ҷо наоварад. Ашорамак баъди ошро хӯрдан як пиёла чойро худаш талабида нӯшиду омин карда бархост. Мебахшӣ Расулбой, хафа нашавӣ, гуфт Ашорамак рост дода. ба ту боз як маслиҳат. ба оинак нигоҳ кун. афту андомат хеле бадвоҳима шудааст. синни ту аз ман хурд бошад ҳам худат аз ман пиртар менамоӣ. ришу муоилабатро қайчи занонда калтатар кун. дар ин замона дар синни ту ин хел ришу муоилаб намезебад. Расул ба Мурод фармуд ки дастархон ғун дошта барад ва барои гуселондани меҳмон худаш баромад. гапашон боз чала монда будастия. фикр мекард Мурод. хайр мон, хуб гап зада гирам. рӯзи дигар Мурод пагоҳӣ аз хоб хиста берун баромад. ду Расулро дар болои бом дида ҳайрон шуд. ҳа ака болои бом баромадед? нимшӯхӣ нимҷиддӣ пурсид Мурод. камаш 5 сол боз ин бомро касе андова накардааст, гуфт Расул. ин зимистон дар ин хонаҳо зиндагӣ кардан мумкин нест. чӣ қадар борону барф борад, ҳамаш аз болои сарат мечакад. ту бошӣ бепарво гаштаӣ. шикасту рехти ҳавлиро дар вақташ таъмир кардан дар кор. ё аҷабо, гуфт дар дили худ Мурод. дар дашти якачироғаи хайма зада чанд сол зиндагӣ карда омаду акнун аз ин ҳавлии дуруст норозаша бин. ба ҳар ҳол ба Мурод равшан гардид ки Расул ба кӯчида омадан розӣ шудааст. ӯ мехоҳад ки ҳавлиро таъмир кунад. боби 6. Афзал тракторро охирин бор барои санҷиш даргирёнда дид. сони шишаи кабинаро бо латтаи хушк пок карду фаромада гирдогирди трактор гашта онро бо диққат аз назар гузаронд. баъд ба Мурод рӯ оварда гуфт: марҳамат, ба кабина бароед. ба сари рул шинед. ин лаҳзаи хеле ботантана буд. трактор баъди таъмир имрӯз аввалин бор ба саҳро мебаромад ва устод хурсандона ба шогирдаш таклиф намуд ки тракторро аз қароргоҳ вай ронда барорад. Мурод бо ҳаяҷон ҷаҳида ба кабина баромад ва мунтазири иҷозати Афзал шуда ба вай менигарист. чашмони ӯ аз шодӣ медурахшиданд. дар ин дақиқа вай аз устозаш беҳад миннатдор буд. мана ӯ ҳозир аз қароргоҳ ин трактори азимро ронда мебарорад ва ҳамин тракторчиёни дигар ӯро дар сари рул дида ҳайрон мешаванд. ба якдигарашон Муродро нишон дода: ана дидед, трактори Афзалро шогирдаш меронад, мегӯянд. баъзе тракторчиён, онҳое ки ҳоло тракторашонро таъмир карда нашудаанд, албатта бо ҳасад менигаранд. охир ин нахустин тракторест ки дар ин мавсим пеш аз ҳама ба саҳро мебарояд. ҳай кун, ба тарзи ҳарбӣ кӯтоҳ ва бурро фармон дод Афзал. ӯ дар армия танкист буд. тасмачархҳо ба ҷунбиш даромаданд. трактори азим оҳиста гӯё гаввак кашида аз таги айвон баромад ва сонӣ бо дасти рост кашида ба сӯи дарвоза равона шуд. Афзал якта қадам наҳода аз паси трактор мерафт. тракторчиёни дигар ба Афзал ва Мурод даст афшонда роҳи сафед металабиданд. дили Мурод аз фараҳ ва ифтихор пур буд. ӯ ҳамчун тракторчии ҷавон дар назди ҳамкасбони бо таҷрибаи худ бо муваффақият аз имтиҳон гузашта мустақил трактор ронда тавонистани худро намоиш медод. дар таги дарвоза дарбон тракторро боз дошт. чӣ гап? пурсид Афзал аз вай. тракторро баровардан мумкин нест, гуфт дарбон. шаб инженер ба ман таъин кард ки то омадани ӯ ягон тракторро баровардан намонам. худаш соати 12 бо раис меомдааст. ҳама тракторҳо аз қароргоҳ паси ҳам қатор шуда мебаронданд. мухбирҳо, киночиҳо омаданд, ба сурат мегирифтанд. аввалиш ин ки имрӯз ҳама тракторҳо ба саҳро намебаранд. оташин шуда мефаҳмонд Афзал. чунки таъмир карда нашудаанд. ғайр аз ин, моро бекор нигоҳ доштан чӣ дар кор? мо то омадани онҳо 2 гектар заминро шудгор мекунем ку. ман намедонам. мухбир омадааст, сурат мегирифтааст. боз гапи худро таъкид кард муисафети Яграв. агар вай мухбири нағз бошад, бо қар гуфт Афзал, ба ин ҷо омада. мана вай моторҳои
зангзадаро хобидаро он тракторҳои аз кор баромадаро ба сурат гирифта ба газета чунон боб карда нависад ки инженери шумо ба дардаш даво наёбад. ин кори мухбир ғурғур кард Моисафед. Тракторро баровардан мумкин нест. ба мо мумкин аст, гуфт афсар пеш гузашта. Агар мо дар кор шавем ба инженер гӯед ки аз бригади панҷум меёбад. Афзал ба Мурод ишора кард ки ҳай кунад. Трактор бо виқор пеш рафта аз дарвоза баромад. агар инженер туро ҷанг кунад аз худат гила кун, гуфтамон Моисафед аз қафо. ба инженери шумо тантаную бардор бошад бас. зери лаб мегуфт афзал. ба дермондани шудгор сари вай дард намекунад. газ 69 ба сари замини шудгор омад истод. аз он аввал инженер Каримов марди қадпасти харобакар ва боз як ҷавони миёнақад мухбир баромаданд. дар кечи мухбир фотоаппарат овезон буд. онҳо ба даруни замин надаромада ба лаби ҷӯйча наздиктар омаданд. омадани тракторро мунтазир шуданд. вақте ки трактор наздик омад, Каримов бо ишораи даст тракторчиро ҷеғ зад. афзал бо дили нухоҳам аз сари рӯ фуромада ба Мурод фармуд ки ба ҷои ӯ нишинад ва худаш аз даруни замини шудгор шуда пояшро ба хок ғӯтонда ба назди инженеру мухбир омад. ин кас намояндаи газета аз душанбе, гуфт Каримов мухбирро шинос карда. кори мову шуморо дидани омадам. шудгор чӣ хел рафта истодааст? марҳамат, худатон даромада бинед. афзал беэътиноина заминро ишорат кард. чуқурии шудгор чанд сантиметр? пурсид мухбир. 45-50 ҷавоб дод афзал. мухбир дафтарчаашро бароварда ба навиштан сар кард. фамилияи шумо чист? пурсид ӯ. ба ҷои афзал инженер ҷавоб дод. ҳакимзода. номаш афзал. механизатори пешқадами колхозамон, коммунист. Каримов гап наёфта ин дам хомӯш монд ва боз ба гап даромад. ин кас дар мактаби механизаторони номдори Валентин Тюнко хонда омадагӣ. ба сардории ин кас дар колхоз як бригади комплексии нав ташкил мекунем. ин бригади меҳнати коммунистӣ мешавад. сардораш коммунист. гапи ҳоло набудагиро чаро мегӯед? афзал ба таърифҳои бемаънии инженер дигар тоқат карда наметавонид. аз тӯи пеш нақора задан чӣ лозим? ин гапҳоятон пагоҳ ба газета барояд. дар хиҷолат намемонед? чаро дар хиҷолат мемондаем? ором истода хандида гуфт Каримов. ин қарори правленияи колхоз аст. бригади меҳнати коммунистӣ бо қарор ташкил карда намешавад ку? сахт карда гуфт афзал. донистамон ки, бо ангушташ таъкид кард Каримов. дар замони мо, дар замони социализм ҳама кор бо план, бо қарори коллектив ташкил карда мешавад. лекин бригади меҳнати коммунистӣ аз рӯи план сохта намешавад. афзал боз муқобилат кард. мешавад гуфт Каримов. лекин агар ту ба қарори правленияи колхоз зид бошӣ, ин дигар гап. агар ту кардан нахоҳӣ, дигар кас ёфт мешавад. хуб биёедтон бахс накунедтон. мухбир ҳам ба гап ҳамроҳ шуд. биёед рафтем. аз ин одам гап гирифтан душвор, гуфт Каримов ба мухбир. дар ҳар пода ин хел гоҳҳои аъло якта дута ёфт мешаванд. рафиқ Каримов, гапатонро дониста занед, гуфт афзал худро ба зӯр ба даст гирифта. ба ман мақсади ту маълум шуд. бонг зада гуфт Каримов. ту обрӯи колхозро намехоҳӣ. колхозро бадном карданӣ ҳастӣ. монед ин гапҳоро, фоида надорад. ба тариқи масиҳат гуфт мухбир ба Каримов ва ба афзал даст дода хайрухуш кард. онҳо боз ба мошин нишаста рафтанд. афзал хам шуда аз таги пояш як кӯлоғи калонро гирифту дар кафаш фишурда хокашро ба замин пошид ва аз замини шудгор вазнин қадам неҳонда ба сӯи трактораш равона шуд. боби ҳафтум. азбаски шудгор имсол дер монда буд, ҳама тракторҳои колхоз шабу рӯз кор мекарданд. бегоҳӣ Мурод дид ки афзал ниҳоят монда шуда омадааст. дар кабина ба паҳлӯи вай нишаста гуфт: ако, тракторро ба ман супуриду ба хона рафта имшаб хотирҷам истироҳат кунед, пагоҳӣ биёед. афзал аз ин таклифи самимии шогирдаш беҳад шод шуд. барои он шод шуд ки Мурод акнун на фақат шогирд, балки рафиқи ҳамкор ва дӯсти дилсӯзе шудааст. албатта афзал метавонист ки тракторро ба Мурод супорида имшаб хотирҷам хона равад, вале дилаш намешуд ки Муродро шаб танҳо партофта равад, балки ба вай ягона ёрӣ зарур шуда монад. шумо парво накарда рафтан гиред, гуфт Мурод. ман танҳо не, дар қафо дар болои плуг пайвасткунанда ҳаст. дар ин трактор мо ду кас,
дар он тараф бо тракторҳои дигар кор кард истоданд. афзал соати кисигаашро бароварда ба Мурод дод. инро гирифтамон, ба соат нигоҳ карда кор кун. баъди 12 ба шипанг рафта хоб кун. агар дур нагӯӣ хона рав. афзал барои хайрухуш даст дароз кард. устоду шогирд дӯстона даст фишурда хайрухуш намуданд. рӯи осмонро абр гирифта буд. бинобар ин бегоҳӣ тез торик шуд. Мурод чароғҳои пешу қафои тракторро даргирёнд ва аз кабина сар бароварда ба пайвасткунанда и пилот гуфт: мардонака, агар хобатон биёяд, баланд ҷиғ занед. нигоҳ медорам. ман ба бехобӣ одат кардагӣ, бемалол ҳай кардан гиред, гуфт пайвасткунанда. ҳаво дам дода буд. Мурод тугмаҳои пиҷакашро кушода монд ва сонӣ ба ҷои афзал дуруста нишаста гирифт. трактор аз шиддати газ аввал як садои баланд бароварду, баъд як зайл ғурросзанон ба кор даромад. афзал пагоҳӣ барвақт хеста омад ва замини шудгорро дида ҳайрон шуд. Мурод имшаб аз нормаи рӯзона ҳам зиёдтар шудгор карда буд. трактор дар сари замини шудгоршуда ҳамчун посбон хомӯш меистод. афзал онро ба диққат аз назар гузаронд. трактор ба кор омода буд. муродбой дар куҷо бошад? Бо навозиш гуфт афзал дар дили худ ва ба сӯи шипанг рафт. дар хоначаи худ ду кати чӯбӣ меистод, ки дар ҳардуяш ҳам ду тракторчии дигар мехобиданд. мурод дар рӯи фарш ба болои як наматчии кӯҳна сарашро ба пиҷаки худ печонда мехобид. ноинсофҳо аз дигар бригада омада катҳои моро банд карда буданд, гуфт афзал афсӯс хӯрда. бачаи бечора дар азоб мондааст. афзал пойҳои Муродро ҷунбонда номашро гирифта ӯро бедор кард. ҳака, шумо омадед ку? гуфт Мурод ба зур чашм кушода. муродбой, хез ба хонаат рафта хоб кун, гуфт афзал. Мурод чашмонашро молида бархост. мардонака канӣ? бо табассум пурсид афзал. хонаашон наздик будааст, рафтанд, гуфт. ҷавоб дод Мурод. он касро ҳам имшаб хуб боб кардам гӯй? не худашон, ман ба бехобӣ обудат кардагӣ гуфта будам. афзал завқ карда хандид. содда де, охир вай ба ту чӣ ҳам гӯяд? хобам омад, ҷавоб де гӯяд нашавад. ба мардӣ гирифта ҳамин хел гуфтагистия. акнун ин шаб кушӣ ҳам вай ба мо дигар кор намекунад. ман аз куҷо донам? худашон гап назаданд ку? хиҷолат кашида ҷавоб дод Мурод. хайр рав, аз хоб сер шуда биё, гуфт афзал. Мурод дар наздикии ҳавлӣ истода пиҷакашро кашида сахт афшонд ва аз дигар пӯшид. чанги шим ва мӯзашро афшонда тоза кард. зарнигор бинад чӣ мегӯяд? шабу рӯз ин ба хок ғел мезадаст, гуфта фикр накунад, мегуфт худ ба худ Мурод. ӯ дар оби ҷӯй дастурӯ ва сару гарданашро нағз кард, шуста бо рӯмолчаш пок намуд. мардҳои калон барин як сулфида монд ва баъд аз дарвоза ба ҳавлӣ даромад. зарнигор ҷорӯб дар даст рӯи ҳавлӣ мерафтааст. Мурод духтаракро диду дилаш гум зада рафт. зарнигор салом гуфту. духтар сар бардошта бо ҷавон нигоҳ карда гуфт: муродака ассалом, гуфт. чашмони онҳо ба ҳам хӯрданд. чашмонаш ба илтифоти духтар ташнаи ҷавон ба навозишу ҳарисона менигристанд. чашмони духтар низ як лаҳза ба меҳру илтифоти самимӣ дурахшиданд, вале ба онҳо ҳаё ғолибтар омад ва духтар сархам намуд. Мурод, ки дар ин лаҳза ба ҳусни духтар мафтун шуда буд, беихтиёр пеш омад. наздик наоед, нағз нег. духтар бесаранҷом шуда як қадам ақиб рафт. ҳозир расулакам омода монанд чӣ мешавад? шумо аз ман нагурезед, Зарнигор, гуфт Мурод бо овози нарму мулоим. ин ҷо ҷои гап не, бо ҳарос ва беҷуръатона гуфт духтар. ногаҳон ба сари Мурод фикри пайдо шуд. хайр имшаб баъди ҳама хобидан берун мебароед? пурсиду. ман шуморо дар паси хонаи хобатон интизор мешавам. духтар хомӯш буд, андеша мекард. Мурод боз як қадам наздик рафту оҳиста аз дасти ҷорӯб, аз он ҷое ки дасти духтар буд, даст гирифт. духтар саросема ҷорӯбро кашида гирифтанӣ шуд, аммо натавонист. Мурод сахт дошта буд. сар дед, хоҳиш кард духтар. гап ҳамин, таъкид кард Мурод. ба ногоҳ ҷасорат пайдо карда интизор шавам? духтар бо аломати ризо сар ҷунбонад. шаби дароз кор кардӣ? пурсид биби Солиҳа аз писараш.
шаби дароз фақат саҳари 2 соат хоб кардам. ҷавоб дод Мурод. Набошад. 1-2 пиёла чойи гарм хӯрда ба кӯрпача печида хоб кун. Ба меҳрубонӣ гуфт модар. ман аз болоят дари хонаро занҷир карда мемонам. аком куҷо рафтанд? Пурсид Мурод, ки ҳоло дар сари дастархон танҳо нишаста чой менӯшад. ако дурӯз боз ба бригадирҳои калхоз хушомад зада гаштааст. андешамандона ҷавоб дод модар. 2-3 одам ёфта лой карданӣ, шикастурехти ҳавлиро дуруст карданӣ. аз кӯчида омадана гап намезананд. кунҷковона пурсид Мурод. ҳавлиро дуруст кунам, баъд кӯчида мебиём гуфт. ин хел гуфта бошад нағз, гуфт Мурод хурсанд шуда. лои ҳавлӣ якрӯза кор. ман ҳам агар шаб кор кунам, рӯзона дар хона мешавам. хайр, сонӣ маслиҳат мекунитон. модар аз ҷояш хест. ҳозир чой хӯру хоб рафт. модар аз дар баромаду дарро аз болои писараш занҷир карда рафт. Мурод, ки дилаш чой намекашид, чойи пиёларо ба зур нӯшиду ба даруни ҷойгоҳ даромад. димоғи ӯ чоқ буд. шаб Зарнигор албатта мебарояд. боби 8. ҳушу ёди Мурод ба Зарнигор ба мулоқоти имшаба бо духтар банд. дар сараш танҳо як фикр буд. коре кунад, ки имшаб бо Афзал ҷавоб гирифта биёяд ва дар вақти ваъдагӣ дар паси хона Зарнигорро интизор бошад. бинобар ин вай роҳи калонро дур гуфта ба мақсади зудтар ба сари кор расидан аз байни заминҳои ғӯзапояашон ҳанӯз ғундошта нашуда тез тез роҳ гашта мерафт. ғӯзапояҳо дастонашро мехарӯшиданд. пиҷаку шимашро канда канда мегирифтанд. вале Мурод ба ин парвое накарда бо роҳи худ пеш мерафт. Афзал ба Мурод наздик омада тракторро нигаҳ дошт. хуш Муродбой, аз хоб сер шуда омадед? пурсид вай. марҳамат карда фароед, хушнудона гуфт Мурод. акнун навбати ман. Афзал аз трактор фаромад ва дар рӯ ба рӯи Мурод истода пурсид. хуб Рафиқ Саноев, ба мо чанд соат ҷавоб медиҳед? чанд соате ки хоҳед. Мурод аз кисаи шимаш соати Афзалро бароварда дод. мебахшед, пагоҳӣ аз хотирам баромдааст. ҳеҷ гап не. Афзал ба соат нигоҳ карду пас гуфт. хуб, то шаба, имшаб мо кор мекунем. Мурод ба ин шарти Афзал ҳазорон бор розӣ буд. бегоҳӣ ҳанӯз торик нашуда Афзал расида омад. Мурод ба вай гуфт ки боз 1-2 соат дар шпанг чой нӯшида шинад. сони шаби дароз кор мекунад. аммо Афзал ин таклифро қабул накард. бисёр чой нӯшида омадаам, гуфту ва Муродро аз кабина фароварда худаш баромад. Мурод акнун то пагоҳӣ озод буд. ба ҳар куҷое ки хоҳад рафта метавонист, вале ӯ ҳоло ба ҳеҷ куҷо рафтан намехост. ба вақти ваъдагӣ мулоқот чанд соати дигар буд, чунки дар ҳавлӣ ҳама дер хоб мекарданд. то ҳама хоб накунанд, Зарнигор баромада наметавонист. Мурод агар хоҳад ҳозир ба ҳавлӣ рафтанаш мумкин буд. янгаш Зорабону имшаб палав мепазам гуфта буд. лекин Мурод ҳозир ба ҳавлӣ рафтан намехост. расул ӯро бинад, дуру дароз гап зада ҳеҷ касро хоб кардан намемонад. балки чаро ҳавлиро таъмир намекунӣ гуфта гап кофта дилашро сиёҳ мекардагист. агар ин хел кунад, Зарнигор ҳам хафа мешавад. Мурод бо ҳамин фикру андешаҳо оҳиста оҳиста роҳ гашта ба сари чорраҳии калон омада буд. ӯ лаҳзае дар ҳамин ҷо истод. ба кадом роҳ рафтанашро намедонист. ӯ пас гашта ба қафояш нигоҳ кард. аз дур садои трактори Афзал шунида мешуд. акнун торик шуда буд. ду чароғи пеши трактор милт милт метофт. Афзал чароғҳоро даргирондааст. гуфтамон худ ба худ Мурод. ба куҷо равам? мепурсид ӯ аз худаш. вақтро дар сари чорраҳа бекор гузарондан ҳам хуб нест. Афзал чаро барвақт омад. камтар дер биёяд ку мешуд. вай ҳеҷ гоҳ вақташро бекор намегузаронад. ҳамеша чикор карданашро медонад. барои ҳамин гапи ҳеҷ касро намегирад. хуб, ман ҳозир ба куҷо равам? ин хел гаранг шуда истодан нағз не. Мурод ба хотир овард ки ҷӯрааш Зарифро кайҳо боз надидааст. Зариф ку маро таоман аз ёдаш баровардааст. ягон омада хабар намегирад. мегуфт худ ба худ. хайр биё, ман аз ӯ як хабар гирам канӣ.
احوالی وای چه خیل باشد. هر کس هر چی میگوید مردم بسیار محبت میکنند. او از راه کلان بین دیه روان شد. حوله ظریف از چهارراه چندان دور نبود. در دم دروازه‌چه چوبینی یک طبقه ماشین بارکشانی نپدم میستاد. خیرت ظریف در خانه بوده است. گفت مراد ماشین را دیده. او میدانست که ظریف را هر وقت از خانه‌اش یافتن ممکن نیست. وی در ساختمان کلان شوفیر شده کار میکند و به حوله‌اش هفته 2 بار، بعضا هفته 1 و بعضا در 15 روز 1 بار میآید. ظریف صنف دهم را با مراد برابر تمام کرده بود. در کورس شوفیری خوند و در автобази رایان به کار درآمد. ثانی از آنجا برآمده به کار ساختمان رفت. در کلخوز خودمان شوفیر کو نمیرسد. تو باشی بکیم کجاها به کار رفتی؟ روزی پرسید مراد از وی. تو ساده بودی جوره. با پیسخند جواب داد ظریف. آخر مرا کلخوزت پول داده نخواننده است کو. من برای права гирифтан, ҳуҷҷат гирифтан 1000 сум сарф кардам. акнун қусурашро бароварданам дар кор ё не? барои шофёр шудан 1000 сум сарф кардӣ? бо шубҳа пурсид мурод. 1000 сум таъкид кард Зариф ва хандида шарҳ дод. ман барои воҳима ба пули кӯҳна гуфтам. лекин гапам рост. ту ҳоло гумон мекунӣ ки афзал туро муфт ҳунар ёд медиҳад? хоб дидӣ. афзал аз ман ҳақ намегирад, гуфт Мурод. ба ман калхоз мумкин ягон чиз медодагист. ин ҳам дар гумон. ин кори вай, гуфт Зариф. ду даст дар кисаи шимаш андохта ба замин туф карда. ба ман муфт касб ёд диҳад ҳам тракторчӣ намешавам. чӣ зарур ки шабу рӯз ба хоку чанг олуда шуда замин шудгор кунам. ман ятими калхоз не. албатта Мурод он вақт ба гапи Зариф ҷавоби дуруст дода натавониста буд. лекин дар замири дилаш ҳис мекард ки вай Зариф барин шуда наметавонад. ту корчалон ҳасти ҷӯра. ба шӯхӣ ханда гуфт ӯ ба Зариф. аммо Зариф аз ин гап наранҷид. дар ин замона корчалон шудан дар кор, гуфт ӯ. корчалон нашавӣ, нонатро ёфта хӯрда наметавонӣ. чӣ қадар одамони оддӣ аз гушнагӣ намурдаанд ку? ба гапи Зариф эътироз кард Мурод. ҳар як одам ҳам то ҷон дорад ҳаракат мекунад, гуфт Зариф. меҳнат мекунад гӯй? гуфт Мурод. хуб ана гуфти ту шавад, меҳнат мекунад. гӯё розӣ шуд Зариф. ман меҳнат намекунам. ман меҳнат мекунам. Мурод ҳоло дар назди мошини Зариф истода ин гуфтугузори худро бо вай ба хотир овард. бар рӯи нишастгоҳи кабина махмали кабуд пӯшида шуда буд. хушрӯ ва озода. Мурод медонист ки ҳар як мошини боркашон инхела озода намешавад, хусусан мошинҳои боркашони сохтмон. ту ҳам меҳнат мекунӣ ҷӯра, ҳалолат шавад, гуфт Мурод. дар ҳамин вақт аз дарвозача Зариф баромада монд. марҳамат, марҳамат, гӯён ду даст ба пеш гирифта омаду. Муродбой, шумо ҷудо камнамо шудед. ҷӯрагиам фаромӯш карда мондед, мегӯям. ҷӯраҳо вохӯрдӣ ва аҳволпурсӣ карданд. фурашкаи Зариф дар сараш чаппа пӯшидагӣ буд. Мурод бо ҳаст онро гирифта лапарашро ба пеш карда пӯшонд. ҳа, мебахшед, саросема пӯшида баромадам. гӯён урз хост латиф. хайр, пасу пешаш фарқе чӣ дорад? хандиду. аммо Мурод нахандид. хайр, кани марҳамат, хуш омадед. Зариф аз оринҷи дасти Мурод дошта ба хонааш таклиф намуд. аз даҳони ӯ бӯи арақ меомад. дар хона меҳмон доред? пурсид Мурод. ҳа, хоҷаин омадагӣ, гуфт Зариф. боз як ҷӯраам ҳаст. кадом хоҷаин? мақсади Зарифро нафаҳмида пурсид Мурод. хоҷаинро намефаҳмӣ? ба туту гузашт Зариф. сардорамон начальник шаҳр доду. ӯ Муродро ба ҳолу ҷонаш намонда кашола карда ба хона даровард. хоҷаини Зариф марди рӯйпаҳни гарданкӯтоҳе, хеле фарбеҳ, ба болиш такя карда як паҳлӯ мехобид. ӯ мойсарашро тоза тарошидагӣ буд ва ҳоло аз ҳарорати нӯшокӣ сару рӯяш субсурхи арақшор буд. меҳмони дигар ҷавони навчии лоғарандоми вазифаи сохиро адо мекард. Муродро Зариф ба марди болонишин шинос кард. мана ҳамин ҷанобашон хоҷаини мо мешаванд, гуфт ӯ бо такаллуф. ин кас Муродбой, ҷӯраи ҷонии ман. хоҷаин нимхел шуда, каниегед марҳамат, гӯён ба Мурод даст дароз кард. ӯ ба ҳама
با نوازش یگید گفته مراجعت میکرد. این عادتی وای بود. نه یگید گفت او با جوانی ساقی رو آورده. او سخنی ناتمام مانده خود را دوام میداد. شما مزه زن را نمیدانید. سر دل زن بهشت روی زمین است. وای جان با شوق خطاب میکرد ظریف. در حالتی که با سر ساقی راست میستاد به او گفت جناب ساقی در حقیقت مزه‌تان نیست. بعد همین گپ هم به میهمانها عرق ریخته نمیدید. ساقی به یک استکان پر کرده عرق ریخت و به مراد دراز کرد. این برای دیر آمدنتان شترافنوی گفت وای. نه رحمت من عرق نمی نوشم گفت مراد. او تا هنوز هیچ یگان بار عرق ننوشته بود. یگید شما یگید یا چگید هستید؟ پرسید خوجاین از به مراد. ما را خفه نکنید. گیرید از دست ساقی گیرید جوره ننوشید هم از دستش گیرید و به پیش خودتان مانید. گفت ساقی. چرا نمی نوشد؟ می نوشد گفت ظریف و در پهلوی مراد دوزانو نشست. کنی مراد بای درف گیرید. آخر من عرق نوشته نمیتونم. زوری نکنانیتون. التجا میکرد مراد. می نوشی ما با تو یاد میدیم. ظریف استکان رو از دست ساقی گرفته مجبورم به دست مراد داد. اگر ننوشی به دهنت میریزم. اویگید بچگی نکنید. مصلحت داد خوجاین. به من نگاه کردید گفت ظریف و از پیش ساقی یک استکان را کشیده گرفته با یک برداشتن نوشید. هیچ گم نشد کو بردار. کنی یگید بردارید. خوجاین هم به مینوشی ظریف حواسش آمده استکان خود را به دست گرفته بود. او با مراد جنگ انداخت. برای یکم بار شناس شدنمان برای سلامتی های رفتیم. اون استکان رو با یک دم کشیدن خالی کرده به ساقی دراز کرد. ساقی لبهای قفصش رو غنچه کرده اوف پوف گفته از طبق یک لنده گوشت کایها خنک شده را گفته به دهان انداخت. ظریف هنوز مراد را کنی گفته زور میکرد. مراد انا عاقبت چشمانش را پوشیده استکان را برداشت و مانند آنکه آب مینوشته باشد دو سه قلب نوشید. عرق دهان و گلویش را سوزانده رفت. او استکان را درحال به بالای دسترخوان مانده با دو دستش دهان بینیش را پوشید. هایگید مزه‌تان نبوده است. خوجاین یک لنده گوشت را به مراد دراز کرد. این را به دهان اندازید. مراد از دست او گوشت را گرفته به دهان انداخت. دهانش را طعم گوشت را نیز نمیفهمید. گوشت هم عرق‌آلود بود لیکن او مجبوراً خایده فرو بود. ظریف به حال مراد میخندید. عرق نوشی این خیلی میشود گفت او. استکان مراد را هم برداشت. جوانی ساقی عرق نوشته نتوانستین مراد را دیده اندک ملایم شده بود. اشکمتان گرسنه باشد از گوشت‌های کباب خورید. مصلحت داد وی به مراد. خوجاین از جایش خیست. ها اکا بیرون میبرید. ظریف نیز جسته برخیست و از بغل خوجاین گرفت. هر دو بیرون بروندند. گیرید از گوشت خورید. گفت ساقی باز به مراد. نباشد اینها شما را مست میکنند. مراد باز کمتر نشست و خیسته بیرون برآمد. در روی صوفه ظریف با خوجاینش آغوش و بوسه میکردند. عجب عرقهای سر و رویش را لیسیده ایستاده است گفت مراد به دل خود و دلش بی‌حضور شده قی کردنی شد. او به کسی چیزی نگفته از حولی برآمد. باب 9. زرنگار روزی دراز مشوش بود. خواطر میکشید که مبادا از گفتگوی پنهانی او با مراد کسی پی نبرد. او خود را به هر کار اندرمان میکرد تا که به نظر ستاربانو و بیبی صالحه کمتر نماید. اگر ناعلاج به آنها روبرو آید اصلا سر برداشته نگاه نمیکرد. چشمانش را گرفته میگریخت. نصف روزه در سر دسترخوان او ناعلاج به ستاربانو روبرو نشسته ماند. ها زرنگار مزه‌ات نیست چی؟ چرا اینخیل مایوس نشسته؟ پرسید ستاربانو. نه خودم همین خیل نشستم جواب داد زرنگار. مادرش را پزمان شدگیست. به نوازش خندیده گفت بیبی صالحه. غم نخور تسکین داد ستاربانو. اکنون بسیارش رفت و کمش ماند. رسول آمکت همین که شکست و ریخت این حولی را بود کردن همه ما را به پای سوار کرده به وطن ما میبرند. تو را به مادرت صحت و سلامت برده میسپاریم. تو در همان جا میمونی. ما کوچمان را بار کرده میبریم. به این سخنان دل زرنگار تسکین نمیافت. برعکس ستاربانو به این گپهایش دخترک را بیشتر
ба андеша монанда буд. Шабонгашт заннигор ва биби Солиҳа дар як хона мехобиданд. биби Солиҳа ки рӯзи дароз ба ҷунбуҷули хона монда шуда буд, сарашро ба болиш мондан ҳамон хобаш буд. аммо заннигор дар ҷойгоҳи худ бедор буд. духтарак Муродро фикр мекард. вай имшаб ҳам ба кор банд шуда омада наметавонад, ё ки кайҳо омада дар паси девори хона заннигорро поида нишаста бошад. заннигор оҳиста аз ҷойгоҳаш бархост ва камзули бахмалашро ба сараш андохта берун баромад. моҳи нопурра аз байни абрпораҳо хира равшанӣ мекард. ҳаво хеле салқин буд. заннигор камзулчаашро ба танаш нағз кард, печонда гирифт ва аз даричаи пеши айвон ки шабу рӯз кушода буд, ба ҷои ваъдагӣ ба паси девори хона гузашт. духтарак лаҳзае истода садоеро интизор шуд. атроф ниҳоят хомӯш буд. тамоми деҳа дар ин шаби ором ба роҳат мехобид. нахот ҳанӯз наомада бошад, гуфт заннигор худ ба худ. ӯ ду-се қадам пеш рафт ва боз истод. дар ин дам аз сояи як дарахт шахсе бо овози паст заннигор гуфта ҷиғ зад. заннигор тарсида беихтиёр пои худро ба ақиб кашид. вай баъди соҳиби овозро шинохтан ҳам дар ҳаяҷон афтода чӣ кор карданашро намедонист. мурод пеш омад ва дар ҳолате ки овозаш меларзид, заннигор ҷонакам гуфт. духтар сару рӯяшро бо камзулаш маҳкам печонда хомӯш меистод. заннигор, ман кайҳо боз интизор будам, гуфт Мурод ва дасташро ба миёни духтарак андохта пайкари мавзуни ӯро ба оғӯш кашид. вале духтар мисли пештара сару рӯяшро ба камзулаш маҳкам печонда буд. шумо камзулатонро дуруст пӯшида гиред? ба гӯши духтар пичирос зада гуфт Мурод ва рӯи ӯро оҳиста кушоданӣ шуд. аммо духтар розӣ намешуд. мурод сари заннигорро ба сари синии худ ҷазб намуд. акнун баланд баланд нафас кашидани духтарро ҳис мекард. ҷавон дастҳои духтарро аз гиребонаш ки камзулро ҳанӯз ҳам маҳкам дошта меистоданд раҳо намуд ва сари худро ба китфи духтар гузошта аз гардани хушбӯи вай бусид. заннигор, шумо хунук нахӯрдед? пурсид Мурод ва камзули ба замин афтодаи духтаракро гирифта ба китфони нозуки вай пӯшонду. дасташ ҳеҷ аз он ҷудо намешуд. ба шумо як гап гӯям майлаш? пурсид заннигор. майлаш, оҳиста ҷавоб дод Мурод. мо ба наздикӣ ба яккачироға гашта меравем, гуфт духтар ва боз хомӯш монд. ӯ давоми суханашро гуфта наметавонист. баъд чӣ? бетоқатона пурсид Мурод. баъд, гуфт духтар, ман дар ҳамон ҷо мемонам. мурод мақсади заннигорро нағз фаҳмида буд. оре, духтар ки баргашта рафт, тамом. мурод ӯро дигар дида наметавонад. вай то ҳанӯз дар ин бора дуруст фикр накарда буд. хаёл мекард ки заннигор дар ҳавлии онҳо ба тариқи меҳмони чандрӯза не, балки ҳамешагӣ зиндагӣ мекарда бошад. дар ҳақиқат гапи духтар дуруст аст. мурод бояд чорае ёбад. агар не, ба заннигор видо гӯяд. ман ба падари шумо кас монда шуморо металабам, гуфт Мурод. заннигор гуфт ки падар надорад. падараш дар 3 солагии вай зимистон шушашро хунук зада мурдааст. модараш ки хеле ҷавон монда буд, ӯро Султонхоҷа зани дуюми худ карда мегирад. яъне ки тақдири заннигор ба дасти Султонхоҷа мебошад. ӯ марди ганда аст. заннигор бисёр метарсад. онҳо ба танҳоӣ дуру дароз суҳбат карданд. сони заннигор гашта ба хона даромад. мурод барои он ки шаб омадани ӯро дар ҳавлӣ касе нафаҳмад, боз ба саҳро ба назди афзал рафт. боби 10. бо илтимоси расул бригадир 3 калхочиро барои лою гили ҳавлӣ фиристод. онҳо ба чой тайёр гуфтани расул аҳамият надода дарҳол ба кор сар карданд. яке каланд гирифта ба лойхона даромад, дигаре ба вай ёрӣ медод. сеюмин ки дар сину сол калонтар буд, андоваро ба даст гирифта ба болои бом баромад. ӯ баландию пастии бомро ки аз назар мегузаронд, ки вақте лой хобонданд ба ҳисоб гирад. болои бомро руфтан дар кор. ягон ҷорӯб ёфта диҳед, гуфт ӯ ба расул пеш аз он ки дар рӯи суфра буд. расул хуб гӯён ба ошхона рафт ва аз модараш ба ҷои он ки ҷорӯб пурсад, мурод кане гуфта пурсид. мурод шаб аз кор наомадааст ку? гуфт биби Солиҳа. ба ҷои бачаи бечора шабу рӯз дар кор. ҷорӯби дастадароз кани? пурсид расул ба занаш нигоҳ карда. сторабону ҳозир ман ёфта мебиёдам, гуфта аз ошхона баромад. расул ки аз ҷавоби модараш ранҷида буд, ғурғуркунон муродро дашном дода аз паси занаш берун рафт. мурод вақте ба ҳавлӣ омад ки андовагарон корашонро шуда, ош хӯрда, акнун хеста рафтанӣ буданд. дар куҷо будӣ? дӯғ зада пурсид расул.
чаро шабу рӯз аз ман гурехта мегардӣ? Ман аз ҳеҷ кас нагурехтаам, оромона ҷавоб дод Мурод. Расул сахт оташин буд. Ӯ мехост ки Муродро дурустака ҷанг кунад, лекин азбаски дар ҳавли одамони бегона буданд, дандон ба дандон монда ба назди онҳо рафт. Андовгаронро гуселонда Расул ба меҳмонхона танҳо монд. Мана шикасту рехти ҳавлиро ҳам дуруст кардем, гуфт ӯ сабук нафас кашида. Акнун барфу борон сар нашуда? Кӯчида омаданд дар кор. Расул чойники калонеро бардошта ба пиёла чой рехтанӣ шуд, лекин чойнак чой надошт. Ӯ ноинсофҳое дилу ҷигарашон сӯхта будааст, ки як хум чойник чойро як қут намонда нӯшиданд, гуфт ӯ. Ва он чӣ дар пиёла чакида буд, бардошта дам кашид. Сонӣ ба болиш такя карда, пойҳояшро ба ҳузур дароз намуда, якпаҳлӯ хобид. ӯ дар давоми 15 соли охир нахустин бор ин хел сабук нафас кашида ором мехобид. тарзи зиндагӣ дар дашти Якачироғак ба дили ӯ зада буд. Амакаш Султонхоҷа расман духтарашро ба Расул дода ӯро хонадомот карда буд, вале дар асл ин ҷавони соддаро ба ҳилла ба доми худ афтонда хизматгор карда буд. худи Султонхоҷа ки муллои дашт ҳисоб мешуд, ба овулҳои қазоқу туркманҳо рафта мурид шикор карда мегашт. бисёри вақт як ҳафта ду ҳафта бедарак шуда мерафт. тамоми ташвиши рӯзгор пурра ба гардани Расул бор шуда буд. ба ғайр аз ин ӯ зимистону тобистон ба рамии гӯсфандони Султонхоҷа чӯпони бемузду беминнат буд. дар солҳои мушкилтарини баъди ҷанг низ Султонхоҷа аз 100 та зиёдтар гӯсфанд дошт, зеро вай дар чӯли беохир дар ҷое манзил сохта буд, ки роҳи ҳар кас ба он ҷо намегузашт. ҳоло Расул аҳд кардааст, ки аз баҳри хонадони Султонхоҷа ва манзили ӯ гузашта ба зодгоҳи худ кӯчида биёяд. лекин ба ин Султонхоҷа чӣ мегуфта бошад? оё ӯ ба осонӣ розӣ мешавад? Расул нағд медонист, ки амакаш ба кӯчида омадани ӯ розӣ нест, лекин вай аз қавлаш намегардад. Расул ба хаёлҳои худ дода шуда дар меҳмонхона хеле вақт рӯ ба боло хобид. ӯ интизор буд, ки Мурод барои ғундошта бурдани табақу дастархон меояд ва ҳар ду маслиҳат мекунанд. ӯ Муродро низ ҳамроҳи худ ба Якачироғак бурданӣ буд, то ин ки барои овардани кӯч ёрдам кунад. Мурод барои ғундошта бурдани дастархон ба меҳмонхона наомад, ба ҷои вай Ситорабону омад. Расул бо вуҷуди он ки ҳозир Муродро интизор буд, лекин аз омадани занаш хурсанд шуд. вай аз рӯзи ба қишлоқ омадан то ҳанӯз ба ташвишотҳои худ овора шуда, аз ҳоли занаш ва духтарчааш Маҳбуба тамоман бехабар буд. баъзан агар Маҳбуба гиря кунад, занашро ҷанг мекард, ки ба кӯдак нигоҳ кунед, кӯдакро нагирёнад, гӯё ки ин модар мегирёнда бошад. албатта ин як сабаби нозук дорад. Расул аз духтар зоидани занаш хафа буд, бинобар ин ба духтарчааш чандон меҳри гарм надошт. аммо зану шавҳар ҳозир дар ин бора фикр намекарданд. дар ин лаҳза онҳо тамоми ташвишу ғами худро фаромӯш карданд, зеро онҳо ҳамдигарро ниҳоят пазмон шуда буданд. онҳо ҳарду дар як ҳавлӣ, ҳатто дар як хона зиндагонӣ мекарданд, вале аз ҳоли ҳамдигар бехабар буданд, ҳамдигарро пазмон шуда буданд. Ситорабону хуб кардӣ, ки омадӣ, гуфт Расул гап нафта. ман туро дидан мехостам. охир маро ҳар рӯз дида гаштед ку? бо ишва гуфт Ситорабону. Расул нимхел шуда ду чашм ба дар аз домани занаш сахт даст карда гирифт. ман туро ба танҳоӣ диданӣ будам, гуфт ӯ илтиҷоомез. ба Якачироғак кай меравем? худро ба даст гирифта ҷиддӣ пурсид зан. кадом рӯзе ки дилат хоҳад, ҷавоб дод Расул. худи пагоҳ хандида гуфт Ситорабону. Расул аз домани зан сахт кашида ӯро ба нишастан маҷбур кард. боби 11. розӣ кардани Мурод мушкил набуд. ӯ бегуфти Расул ҳам қанот бароварда ҳамроҳи Зарнигор ба Якачироғак рафтанӣ буд. вай хоҳиши Расулро бо ҷону дил қабул намуд ва афзалро восита карда аз калхоз 5-6 рӯза ҷавоб гирифт. пагоҳӣ Расул бо Мурод фармуд, ки ягон мошин ёфта биёяд. Мурод аввал хост, ки давида ба ҳавлии Зариф равад, вале зиёфати оншаба ин Зарифро ба хотир оварда аз ин фикр гашт. ман рафта ба ҳамон одам хушомад мезанам, гуфт Мурод. он шаб мастию пастии Зарифро дида аз вай дилаш монда буд. ба сари роҳи калон бароем мошин бисёр, маслиҳат дод ӯ ба Расул. Расул ноилоҷ ба гапи Мурод розӣ шуд ва онҳо ба роҳ баромаданд. биби Солиҳа аввал наберачааш Маҳбуба,
сони келина ситорабону баъд заннигорро як бусида хайрхуш карду ҳунг ба гирья даромад. гирья накунед оча, мо тез баргашта мебиёем. аз бағали модараш гирифта гуфт Мурод: майлаш рав писарам, ба ту рӯи сафед диҳад. дуо кард модар ва дастонашро ба гардани Мурод дароз шуданд. сари писар итоаткорона хам шуд ва модар аз пешонии ӯ бусид. хоки гирӣ зар гардад. писарам, сафаратон бехатар шавад. расул ҳам дусе қадам пеш омада ба назди модар сар хам карда истод. биби Солиҳа бо кафи дастони камқувваташ китфони ӯро навозиш карда гуфт: дар роҳ аз бачаҳо бохабар шав. дар сари роҳи калон онҳо интизори мошин буданд ки як зили напа нав омада истод. ин мошини Зариф буд. ба стансия мераведтон? пурсид Зариф ва аз кабина сарашро барода ба майли расулро фаҳмида: марҳамат, савор шаведтон, гуфт. ситорабону маҳбубаро дар бағалаш гирифта ба кабина нишаст. Заннигор, Мурод ва расул ба боло баромаданд. Зариф чашми заннигорро хато карда ба Мурод чашмакӣ зад. оимчӣ зӯр ёфтӣ ку? гуфтамон. аз ин қилиқи хунуки ӯ Мурод дар қар шуд ва ба дигар тараф рӯ гардонда истод. хуб, нағз как шинетон, роҳ ганда, гуфт Зариф. Мурод, ту ҷомадонро маҳкам дор. ақлатро дар ҷояш мон, сахт карда ҷавоб дод Мурод. ту йигит ҳастӣ, ба ҳар тараф ба ҳар гап хафа нашав, гуфт Зариф. йигит, ин сухани хоҷаинаш, ҳатто дар гуфтугӯ ҳам ба вай пайравӣ мекунад. аз дил гузарон, Мурод. о йигити нағз, мошинатонро ҳай кунед акнун, гуфт Расул аз муноқишаи шофиру додараш дилгир шуда. ака шумо хафа нашавед. ману Муродбой ҷӯраҳои қариндия? зӯраки хандид Зариф. хай рафтем. ӯ ба ҷояш нишаст ва мошинро ба роҳ даромад. онҳо баъди ним соат ба истгоҳи поезд расида омаданд. Зариф ки роҳи дароз ситорабонуро ба гап андохта ба куҷо рафтан ва ба чӣ мақсад рафтани онҳоро фаҳмида нигифтарин буд. бод ба нағзӣ дидор банем, гӯён хайрухуш карду рафт. расул як хизматчии роҳи оҳанро аз либосаш шинохта пурсид ки ба тарафи яккачироға кай поезд мешавад. хизматчии роҳи оҳан марди миёнсоли қадпаст ки хеле саросема буд. ним соат баъд як поезд мешавад, билет гирифтон, гуфту гузашта рафт. дар назди касси билетфурӯшӣ одами бисёре набуд. расул дар навбат истода баъди 5 кас билет гирифта омад ва танҳо ба перрон баромаданд. дар перрон боз ҳамон хизматчии роҳи оҳан вохӯрда монд. билет гирифта бошед, акнун дар ягон харак ба ҳузур шинетон, гуфт вай. поезд ҳам омода мемонад. баъди фурсате поезд омад, дар раҳи якум истод. вагони нӯҳум хеле дар хафо будааст. расул ҷомадонро бардошт. Мурод ва Заннигор турбаи буғчаҳои дигарро бардошта давиданд. ситорабону бо маҳбуба он тараф истад, ба зур роҳ мерафт. дар ҳамин вақт боз ҳамон марди шинос, хизматчии роҳи оҳан пайдо шуда монд. хоҳар, саросема нашавед, ҳоло поезд бисёр меистад, гуфт ӯ, ва бачаро ба ман диҳед. гӯён маҳбубаро аз дасти ситорабону гирифт. вай маҳбубаро ба вагони нӯҳум оварда ба Мурод дод ва худаш пас гашта рафт. раҳмат ба шумо амак, гуфт ситорабону аз хафои вай. аммо хизматчии роҳи оҳан овози занро намешунид. ӯ дар байни одами бисёр зуд аз назар пинҳон шуда буд. чӣ хел одами нағз будааст? гуфтамон ситорабону дар дили худ. онҳо аз поезд шаб фаромаданд. шаби торик ва сард буд. дар худи вокзал меистем, гуфт Расул. рӯз сафед шавад, сони ягон мошин ёфта ба дашт меравем. ба даруни бинои вокзал даромаданд. хандили калоне хонаро хира равшан мекард, чунки фақат ду чароғаш дар мегирифт. дар як кунҷ болои хараки марди дароз хобида баланд хӯрок мекашид. кадоме аз мусофирон ӯро бедор карданд. мон, чӣ мегӯӣ? ҷӯра, ту дар ин ҷо танҳо нестӣ ку? баъди як лаҳза боз хӯраки ӯ баланд шуд. маҳбуба ки хобаш чала шуда буд, инҷиқӣ мекард. ситорабону ӯро ба оғӯшаш гирифт. ҳазор гапи ширина зада ба зур хобонид. Мурод, Расул ва Заннигор дар як харак паҳлӯ ба паҳлӯ вале хомӯш менишастанд. баъди як дам ҳами онҳоро хоб зер кард. азбаски ҷои холӣ набуд, хобида наметавонистанд. онҳо ба ҳамин аҷоиб шабро рӯз карда интизорӣ мекашиданд. ба меҳмонхона равем нағз набуд? пурсид Мурод. барои ним шаб хоб кардан 4 сум медиҳӣ, бозарда гуфт Расул. чӣ хел 4 сум? ҳайрон шуд Мурод. мо 4 кас ҳастем, агар инсоф кунад 1 суми 4 сум мегирад. ин азоб арзонтар аст? пурсид Мурод. маҳмадоноӣ накун, агар хоҳӣ худат рав, гуфт Расул.
дар паҳлӯи онҳо як ҷой холӣ шуд. Зарнигор давида ба он ҷо гузашт. ман хоб мекунам, гуфт ӯ. ба Мурод нигоҳ карда. Мурод ба ҷояш хисту пиҷаки пахтаноки худро аз танаш кашида ба Зарнигор дод. инро ба таги саратон. шумо хунук нахӯред? пурсид духтар. не, ман қадам мезанам. Мурод пиҷакашро ба паҳлӯи ба шакли лӯла печонду ба таги сари духтар гузошт. Сторабону оҳиста аз кичи Расул нихта карда монд. яъне ки дидед, гуфт. аммо Расул ҳеҷ чиз нагуфт. ӯ мисли санг беҳис буд ва аз меҳрубонии ошиқ завқ мебурду, на аз назокати дилбар. ниҳоят рӯз шуд. онҳо аз водопроводи сари кӯча дастуруд шуста ба чойхона рафта таҳтул карданд ва баъд аз ин аз назди чойхона як мошини боркашонро киро карда роҳи даштро пеш киштанд. Мурод аввалин бор ба ин хел сайёҳат баромада буд ва ба вай манзараи дашт, ки дар он ба ғайр аз яфшону саксавул гиёҳи дигаре намерӯед, аҷоиб менамуд. дар колхози мо барои як ваҷаб замин ҷанҷол мекунанд. дар ин ҷо бошад чӣ қадар замини ҳамвор бекор хобидааст, гуфт Мурод ба Зарнигор ва ба Расул шунавонда. хаёли Расул ба нақшаҳои худаш банд буд. вай як ба Мурод нигоҳ карду ҳарфе назад. ба вай ин дашт ҳеҷ чизи шавқоварӣ ва ё ғалатие надошт. агар об шавад, ин заминҳо гулистон мешавад, гуфт Зарнигор. ягон рӯз мебинед, албатта ба ин ҷо ҳам об мебиёрам, гуфт Мурод. агар думи шутур ба замин расад, сонӣ, бо заҳрханда гуфт Расул. мирзочӯрро обод карданд ку. чаро ин даштро мумкин не? пурсид Мурод. ту ҳоло бача ҳастӣ, боз ягон 10 соли дигар хонда биё, гуфт Расул. ман албатта боз ба институт рафта мехонам, гуфт Мурод. лекин ҳозир ҳам гуфта метавонам ки ин заминҳоро бекор намемонанд. албатта ягон рӯз об оварда аз хоб бедор мекунанд. ман дар як газета хонда будам. дар газетаҳо бисёр гапҳоро бофта мебаранд. ту бар ин соддаҳо хонда бовар карда гаштан мегиред, гуфт Расул. дар газетаи ҳақиқатро менависанд. Мурод ҳам аз гап намемонд. як бор мудири участки моро барои нархҳоро чатоқ карда фурӯхтааш ба газета навишта буданд. ҳамин гап рост буд. мудирро аз худ пеш карданд. Расул барои рад кардани ин гапи Мурод асос надошт. ӯ қавоқ андохта хомӯш менишаст. мошин ки аз роҳи серхок чархояш ғӯтиду гуфта ба зуд пеш мерафт. боби 12. ду саги калони чӯпонӣ аккос зада ба сӯи мошин давиданд. алопар, алопар, баҳ баҳ, гӯён ҷиғ зад Зарнигор. яке аз сагҳо лабашро листа думашро ликонда истод. саги дигар низ бо ду пои қафояш ба замин нишаст. Расул саросеманашро аз мошин фаромад ва чанги чакманашро афшондан гирифт. онҳо ба манзил расида буданд. Мурод аз болои мошин ба атроф нигоҳ мекард. дар ин ҷо ба ғайр аз як ду хоначаи гилини хароб, ду се хонаи сиёҳи аз намад сохташуда ва қӯтани гӯспандҳо чизи дигаре наменамуд. қӯтан низ холӣ буд. гӯспандҳоро ба чароғ ҳай карда буданд. дар атроф на ягон дарахт буд, на об. инҳо дар тобистон чӣ хел зиндагӣ мекарда бошанд? аз дил мегузаронд Мурод. ӯ ки аз деҳаи серобу дарахт омода буд, тасаввур карда наметавонист ки мардум дар ин дашт чӣ хел ҳаёт ба сар мебаранд. Мурод гӯшат ба куҷо рафт? бохчаҳоро ба ман гирифта деҳ, гуфт касе бо овози ғафси равғанаш. Мурод баргашта дар паҳлӯи мошин марди бадҳайбати чакманпӯшро дид. ин Султонхоҷа буд. ассалому алайкум амак, гуфт Мурод ва аз рӯи одоб дудаста вохӯрдӣ кард. кани фурӯ охир, гуфт Султонхоҷа. хуб амак, марҳамат, шумо ин чизҳоро гиред. Мурод аввал турбаи бухчаҳо, дар охир ҷомадони вазинро ба Султонхоҷа гирифта дод. баъд худаш ҳам фаромад. дар назди як хонаи сиёҳ Сторабону ва Зарнигорро занҳо дар мобайн гирифта буданд. Зарнигор Маҳбубаро бардошта меистод. даме ки Мурод ба он сӯ нигоҳ кард, чашмаш ба чашми духтар бархӯрд. Зарнигор шармида сар хам намуд. Мурод барои он ки ба нохост касе аз нигоҳҳои пинҳонии онҳоро дида бадгумон нашавад, дигар ба он сӯ нигоҳ накард ва пеши мошин гузашт. ба назди Расул рафт. Расул аз шофёр ҳисобашонро баробарӣ мекарданд. ман аз куҷо ба мошин саксавул бор кунам мешавад? пурсид шофёр. боз камтар боло рав.
сони саксавул дар ҳамон тараф бо даст ишора карда гуфт расул. шофёр розӣ шуда ба расул ва мурод хайру хуш карда, расул аз қафои вай бо ҳасад нигоҳ карда монд. диди шофирӣ чӣ қадр касби нағз. гуфт ӯ бо мурод, аз ман 10 сӯми нақд гирифт. дар бозгашт як мошин саксавул бурда камаш 25 сӯм мефурӯшад. дар як омадурафт 35 сӯми нақд. ин гапро шунда мурод зарифро ба хотир овард. вай ҳам яктаи ҳамин хел шофирҳо дида гуфта монд дар дилаш, биё ба хона медорем. таклиф кард расул ва худаш пеш гузашт. мурод низ хомӯшона аз қафои вай рафтан гирифт. онҳо ба як хонаи сиёҳ даромаданд. мурод хонаи сиёҳро шунида буду надида буд. катаки мурғ бар ин будагист гуфта гумон мекард, вале дар даруни ин хона даромада ҳайрон шуд. хонаи намадин аз хонаҳои ҳафтболори тоҷикӣ ҳаргиз монандӣ надошт. дар васеъ, дар баландӣ ҳам хеле баланд. хонаи намадин эҳтимол гармтар ҳам бошад. аз берун Султонхоҷа расулро ҷиғ зад. расул лаббайк гуфта баромад. дар хона мурод танҳо монд. вай ҳанӯз ҳам хонаи сиёҳро тамошо мекард. ин хонаи муриддори намадин ба вай ғалатӣ менамуд. мурид дорад, маълум мешавад ки дар хона алав ҳам мегирондиянд. мегуфт ӯ ба худ аҷоиб. деворҳои хона, боми хона, ҳатто фарши хона ҳама ҷой азамат бо дар даруни ин хона алов мекарданд. мурод дар хонаи гарм ба болои пӯстини бузи ало ки он хизмати кӯрпачаро адо мекард, хеле вақт танҳо нишаста зиқ шуд. сони берун баромад. дар берун ҳама серташӣ шуданд. як зани миёнсоли сорагарм ба сари танӯри заминӣ нишаста нон мепухт. мурод ба он зан салом дод. ҳа меҳмон хушомадед, гуфт зан бо саломи муродро алайҳ гирифта. мурод ба сӯи дар офтобу алам сӯхта мисли кулчаи танӯрӣ субсухшудаи пухтаи зан ба диққат нигоҳ карда, тарҳи рӯй ва чашму абрӯи зарнигор ба ҳамон зан бисёр монанд буд. ин модари зарнигор аст, гуфт мурод дар дили худ. шумо ба назди мардҳо равед, онҳо ҳозир гӯсфанд мекушанд, гуфт зан. мурод ба сӯи мардҳо нигоҳ кард. онҳо аз ин ҷо чандон дур набуданд. мурод дар байни онҳо ду марди телпаки туркманӣ пӯштаро дид. онҳо ки туркманҳо, муридҳои амакитон, гуфт зан. ҳозир дуяшон ду гӯсфанд оварданд. зан амакитон гуфта Султонхоҷаро дар назар дошт. амакам дар ин ҷо эшони калон гӯед? гуфта мон мурод. ҳа, дар ин ҷойҳо эшони калон. амаки шумо туркманҳо фақат ба амаки шумо эътиқод мекунанд. гуфт зан бо ифтихор. ин хел бошад. нони амакам дар равған будагист. гуфта мурод ба сӯи мардҳо рафт. расул бо ёрии марди туркман поҳои як гӯсфанди фарбеҳро баста ба болои дег рек хобонид ва баъд ба зонуяш зер карда бисмиллоҳу аллоҳу акбар гӯён сар бурид. аз гардани бурдани гӯсфанд фаввора зада хун мебаромад. Султонхоҷа туркмани дигарро ишорате карда ҳамроҳи худ ба сӯи хонаи сиёҳ гирифта бурд. ту ҳам ба хона рав, гуфт расул ба мурод. дар паҳлӯяш остодани ӯро нахоста. сонитар меравам, хоҳаму нохоҳам, ҷавоб дод мурод. ӯ ҳозир ба хона рафта наметавонист, чунки Султонхоҷа танҳо он марди туркманро даъват карда буд. аҷаб нест ки онҳо ягон маслиҳати махфӣ дошта бошанд. мурод танҳо қадам партофта ба тарафи қӯтани гӯсфандҳо рафт. офтоб фурӯ нишаста рӯз бегоҳ мешуд. мурод хомӯшӣ ва холигии даштро акнун бештар ҳис менамуд. ин хомӯшӣ ва холигии атроф дили муродро фишурда таби ӯро хира менамуд. Султонхоҷа ба мурод аз мулоқоти аввал маъқул нашуда буд. ҳозир ҳам илтифоте надошт. мурод аз расул низ барои муносибати сардаш як дараҷа дилаш монда буд. биё вай ҳам тарбияи Султонхоҷаро густагӣ аз ҳамон фарқ надорад, фикр мекард мурод. лекин зарнигор ба инҳо ҳаргиз монанд нест. вай нармдилу меҳрубон аст, аммо инҳо ӯро озор медиҳанд. аз байни инҳо ӯро ҷудо карда бурдан дар кор аст. аммо чӣ хел карда ҷудо мекунӣ? бо Султонхоҷа баробар шудан кори ҳазл не. вақте ки мурод ба ҳамин хаёлҳои ғамангез оҳиста оҳиста қадам зада баргашта меомад,
султонхоҷа ва марди туркман хандида аз хонаи сиёҳ баромаданд. торик шуда монд. ҳозир равем ҳам мешудагист. гуфт марди туркман. не, шӯрбо паза шикамҳоро сер карда баро мебарем, гуфт султонхоҷа. ба сафар ҳамеша бо шиками сер баромадан дар кор. расул ба хонаи сиёҳ даромада лампаи даҳумро гиронд ва ду марди туркман низ дар омада нишастанд. султонхоҷа як лаган гӯшти каллаву поча бардошта даровард. аз қафои вай расул ба косаҳои сафолини замони пеш аз ҷанг шӯрбо овард. баъди шикамсеркунӣ султонхоҷа фотиҳа хонда омин гуфт. ҳама даст ба рӯ кашиданд, бархостанд. танҳо мурод ки сабаби саросемагии онҳоро намефаҳмид, намедонист ки ҳамроҳи онҳо барояд ё не. ӯ дар таки дари хона рост меистод. дар торикӣ аз пеши назари мурод се аспакӣ паси ҳам гузашта рафтанд. расул баргашта омад. онҳо ба куҷо рафтанд? пурсид мурод. як ошнои амака касали сахт будааст. бо дили нохоҳам гуфт расул. ҳамонро хонданӣ рафтанд. пагоҳӣ барвақт султонхоҷа кайфаш чоқ баргашт омад. аҳволи ошнотон чӣ хел будааст? пурсид расул аз лаҷоми аспи гирифта. аҳволаш нақш шуд. раҳматӣ аз дунё гузашт. хандида гуфт султонхоҷа ва ба хонаи занҳо рафта даромад. аз ин ҷавоби ӯ ба дили мурод шубҳаи баде пайдо шуд, вале ӯ дар ин бора ба расул гапе назад. боби 13. пагоҳӣ баъди султонхоҷа расул ва мурод дар хонаи сиёҳ ҳамроҳ нишаста чой менӯшиданд. ман аз занҳо шунидам ки ту кӯчида рафтанӣ будаӣ, гуфт султонхоҷа ба расул. аммо расул хомӯш ба пиёла чой мерехт. сони пиёлаи пурчойро ба даст гирифта як нигоҳ кард. балки худаш нӯшиданӣ буд, лекин ба султонхоҷа дароз кард. султонхоҷа бе ҳеҷ майлу хоҳиш пиёларо аз дасти расул гирифта ба пешаш гузошт ва ба расул саволомезона нигоҳ карда истод. расул ҳанӯз ҳам хомӯш бо як дасташ аз болои чойник пахш карда меистод. хуб гап зан, ба чӣ қарор омадӣ? пурсид султонхоҷа. расул боз лаҳзае хомӯш монд. ӯ ҷуръати ба амакаш рост нигоҳ карда ва рӯбарӯ истода гап заданӣ надошт. кӯчида наравам намешавад, гуфт беҷуръатона. чаро? султонхоҷа ба вай теғ кашида нигоҳ кард. модарам танҳо мондагӣ. чӣ хел модарат танҳо мондааст? пурсид султонхоҷа. ва ин чӣ? гуфта ба мурод ишорат кард. ин ҳоло бача аст, гуфт расул. бача будааст, пишхан зад султонхоҷа ва пиёлаи чойро ба даст гирифта ҳурд кашида нӯшид. пиёлаи холиро боз ба пеши худаш монд. шумо васияти падарамро медонед, гуфт расул боз ҳам беҷуръатона. ман ҳам ба ту падар ку, оташин шуда бонг зад султонхоҷа. ман ба ту падар неми? агар қадрношиносӣ кунӣ, нону намакам кӯр мекунад. ман қадрношиносӣ намекунам, гуфт расул. ӯ сарашро поин афканд, ду даст болои зону гузошт. дар назди султонхоҷа худро гунаҳкор дониста меистод. майлаш, ман нарав намегӯям, гуфт султонхоҷа ором шуда. ихтиёр ба худат, фикр карда бин. агар ин ҷо ба ту маъқул бошад, кӯчида рав, лекин эҳтиёт бош ки. султонхоҷа ба мурод як нигоҳ карда монду давоми суханашро нагуфт. сони ба дастархон омин карду бархоста берун рафт. гуфтугӯ бо ҳамин ба охир расид. зоҳиран султонхоҷа ба кӯчида рафтани расул розигӣ дода буд, вале дар суханони охирини ӯ аз розигӣ дида таҳдиди зӯртаре буд. мурод боз як бори дигар ба ин хулоса омад ки акаш расул як сир дорад ва маҳз аз ҳамин сабаб дар назди султонхоҷа низ забонкӯтоҳ аст. он сир чӣ бошад? мурод то хеле вақт дар ҷойгоҳаш чашм напӯшида дар ҳамин бора фикр мекард, лекин ба ягон қарор омада натавонист. хайр, сонитар фаҳмида мегирам. то кай аз ман пинҳон мекунад, гуфта худро таскин медод. ӯ дар хонаи сиёҳ танҳо буд. соҳибони ин хона чӯпонҳо гӯсфандҳоро ба чарогоҳҳои дур ронда рафта буданд ва як ҳафта боз ҳам қӯтани гӯсфандҳо ва ҳам ин хонаи сиёҳ холӣ буд. имшаб хоби мурод асло намебурд. ӯ рӯзона заннигорро дар қӯтани гӯсфандҳо дида буд. заннигор ба як гӯсфанди диру туркманҳо овардагӣ дар лаган хӯрок медод. мувофиқи ваъда мурод мебоист ин шаб баъди моҳ баромадан духтарро дар паси девори қӯтан интизор бошад. мурод дар ин навбатпӯши хонаи сиёҳро нимкоф монда ба берун нигоҳ карда мехобид. баромадани ду моҳро бесаброна интизор буд.
پس از انتظارهای دور و دراز و در نیمکاف به خانه اندک روشنی درآمد. این شعله ماه بود. ماه برآمده داشت حسن خود را نمایش میداد. در این شب مهتاب مراد اکنون خار و خسی خشک شده مانده سکسئولهای از بیابی صد پیچ تاب خورده را و روزانه منظره دشت را خیلی غمانگیز تصویر میکردند نمیدید. در این شب مهتاب دشتی خالی و خاموش به نظر وی بی اندازه زیبا مینمود. مراد از هوای اندک سرد و تازه دشت سیر شده نفس کشید و به سوی خانه سیاهی که چندان دور نبود نگاه کرد. آن خانه سیاه در مابین دیگر خانه ها در جای از همه بیخوف و بیخطر ساخته شده بودند. ممکن است زرنگار از من پیشتر برآمده باشد، گفت مراد به خودش و آهسته آهسته به سوی کوتن روانه شد. سگ‌های هوشیار چوپانی زود چرخه پای او را فهمیده عکاسان به سویش تاختند. مراد شنیده بود که سگ هجوم کند یگانه چاره خلاصی نجنبیده به زمین نشستن است. او قصد بدی سگ‌ها را حس کرده به زمین نشست. دو سگ بدهیبت چوپانی نیز باز همون کمتر عکاس زده ثانی به دو طرف مراد بی‌ملال نشسته گرفتند. اکنون آنها تا آمدن صاحبشان اسیر خود را پاسبانی میکردند. در خانه زنها زرنگار بیدار بود. او عکاسی سگ‌ها را شنیده زود فهمید که مراد بیرون برآمده است، زیرا میدانست که سگ‌ها آدمان خودی را میشناسند و تنها به آدمان بیگانه عبر میکنند. زرنگار در خانه را آهسته گشوده برآمد و باز به احتیاط پوشانید و به سوی کوتن دوید. دید که سگ‌ها مراد را از دو طرف پاسبانی میکنند. به ذوق خندید. سر هر دو سگ را مالیده نوازش کرد و به آنها گیله‌آمیز گفت: نخواهد شما مهمان عزیزی مرا رنجانده آزار دهی. الاپر آخر تو مهمان را میشناسی کو؟ خودت پیشواز گرفته دم لیکانده بودی. به تو چی شد؟ پالوان هم میشناسد. این دیوانگی چی در کار بود؟ سگ‌ها گناهکارانه سرهایشان به مابین دو پای پیششان گذاشته دم لیکانده میایستادند. الاپر حتی دست زرنگار را لیستنی شد، لیکن زرنگار دستش را کشید. حاضر ممکن نیست الاپر، گفت تو مهمان مرا آزار دادی، مرا رنجاندی. مراد این کار زرنگار را به هوس تماشا میکرد. ثانی او از دست زرنگار گرفت و آنها به راه دراندند. پالوان در حالت پیشترش لبش را لیسته مینشست. الاپر از قفای زرنگار آمدن گرفت. زرنگار سری وی را باز نوازشکنان سیله میکرد. الاپر تو در همینجا شین، از عقب من نبیا، گفت. الاپر با دو پای قفایش به زمین نشسته از پس زرنگار و مراد نگاه کردند. آنها کوتن گوسفندان و خانه های سیاه را به قفا گذاشته خیلی دور رفتند. آنها از راه پیراهی معین نه، بلکه از مابین دشت از راه خاص خود میرفتند. در همینجا میشینیم، گفت زرنگار. یک تپچه ریگ را نشان داد. مراد راضی شد و بالای ریگ مهین و ملایم با دو زانو نشسته بعد یک پهلو خوابیده گرفت. از کلپچه بخمن هم ملایم بوده است، گفت خندیده. زرنگار نیز پایهایش را دراز کرده در پهلوی او نشست. مراد نیمخیز شده و گردن دختر دست انداخت و او را به سوی خود کشید. دختر سری خودرکی خوشبوی خود را به صندوق دل مراد گذاشت. زرنگار و مراد آن شب قریبی سحر برگشتند. در نزدیکی کوتن دختر دستانش را از دست مراد رهانده گفت: مراد وعده ده که البته میآیی. گفت او: جانم هرگز شبهه نکن، گفت مراد و از کتف دختر آغوش کرده. من برای تو را گرفته بردن البته باز میام. اگر رسول و ستاره بانو دیگر آمدن نخواهند اختیار آنها، اما من البته میام. این دفعه مخصوص برای تو را طلبیدن میام. بیا باز کمترک شینیم، گفت زرنگار. آنها باز درباره ریگ ملایم پهلو به پهلو نشستند. زرنگار یک کتفش را از میان مراد گذراند، یک دستش را از میان مراد گذرانده سر خود را به کتف او جذب کرد. مراد خم شده آهسته از رخساری وی بوسید. مراد جان، گفت زرنگار، به آچم البته از من سلام گوی. خوب البته میگویم. مراد خرسند شد که زرنگار مادری او را آچه میگوید. من آن کس را نقد دیده ماندم، گفت زرنگار. تو هم بدلی آن کس ششته ای، گفت مراد. ما هر شب دویمان همراه پهلو به پهلو میخوابیدیم، گفت زرنگار. مراد خاموش استاد، گوش میکرد. زرنگار در لحظه خاموش ماند و بعد سر برداشته گفت: مراد، من به نام تو خط نوشته نمیتوانم. چرا؟ اگر به نام تو خط نویسم در اینجا فهمیده میمونم. اما کم سوادی نغز ندارد کو، گفت مراد. آن کس به دیگرها هم خواننده میبینم. نباشد چیکار میکنیم؟
پرسید مراد. من به نام ستاره‌بانو خط بنویسم. گفت زنگار و درونش به تو هم خطچه نوشته میمونم. مایلش همین خیلی کنی نقد میشود. راضی شد مراد. از دور یک خروس جیغ زد. خروس‌های سلطان خوجه از پسی هم جیغ زدن میگفتند. روز سفید شده میامد. روز شده مانده است که گفت زنگار سراسیمه شده. من میروم. حاضر امکم برای طهارت و نمازخوانی میخیزم. باب 14. پگاهی رسول مراد را به زور از خواب بیدار کرد. این خیل به خواب بینا ماندن قطعی بای نمیشوی. گفت او من بای شدنی نیستم. گفت مراد موزه‌اش را پشتی شده. تیزتر دست را شسته بیا. تحتول کرده برام میبریم. گفت رسول تماما کشته رفتنی شدید؟ ناباورانه پرسید مراد. امکم راضی شدند. رسول جواب نداد. بعدی تحتول رسول و مراد همراه خیلی راه رفته برای ماشین کلان ماشین گذار برآمده شدند. قریبی پیشین یک ماشین بارکشان خالی واخورد. رسول به شوفیر نیان گپ زنان گپ را پسانده ماشین را کرا کرد. سلطان خوجه به اسب سوار شده به کجای رفته بود ولی ماشین را دیده لجام اسب را کشیده نگاه کرده ایستاد. او هیچ گمان نداشت که رسول اینقدر زود ماشین یافته میآید، چون که در دست ماشین خالی نه همیشه وا میخورد. سلطان خوجه فهمید که رسول در حقیقت کوچیده رفته شده. در دلش مبادا یک چیز این چیزی مرا گرفته نرود و سرش ایستم از اسب فرآمد. اسب را به جایش بست و یک دم از دور نگاه کرده ایستاد. رسول و مراد پس و پیش از خانه سیاه یکتگی شال و نمدی پیچانده شده را برآورده به سوی ماشین میبردند. زنها از سلطان خوجه بیخبر همه غون شده غلاغلا برداشتند. سلطان خوجه از این کاری ها آتشین شده خمچین در دست آمده دوغ زده گفت همتون از این به اینجا دفع شده جمع شده چی نامعقولی میکنید؟ کنی دفع شده به کارتون روید. زنها همه از وجاهت او ترسیده گریختند. ستاره‌بانو رویش را برای مال داکه پیچانده حق گیره میکرد. برای چی گیره میکنی؟ پرسید سلطان خوجه به سر وی آمده. وقتی رفتنم گیره کردنم هم نمیماند می. گفت با قصد ستاره‌بانو زبان تو هم دراز شده مانده است که. گفت سلطان خوجه و غرغر کنان سوی ماشین رفت. رسول و مراد بخچه های آخرین را نیز و ماشین بار کردند. امک کنی اکنون یک فاتحه دید. خواهش کرد رسول. و تو فاتحه چی کن؟ باز گشته میایی کو؟ مکارانه خنده جواب داد سلطان خوجه. به هر حال برای دور برآمده ایستادیم. بچه ها هستند. گفت رسول و مراد چنین نمود که اگر سلطان خوجه باز یک دهن چیزهایت را از ماشین فرار نرو گوید او نمیرود. رسول تا همین درجه دو دله بود. ستاره‌بانو با زنها خیرخوش کرده آمده به کابین سوار شد و محبوبه را به پیشش گرفت. مراد کیها به بالای ماشین برآمده هر زمان چشم دیگران را خطا کرده به طرف زنها نگاه میکرد. زن نگاه را میکرد. سلطان خوجه نهایت دست برداشته فاتحه داد. خیر خدا یارتان باد. رسول نیز به بالای ماشین برآمده نشست. چشمان زنگار و مراد به هم واخوردند. این چشمها به نگاه همدیگر چنان تشنه بودند که هیچ یک مسافری راه گم کرده در چول بیاب اینقدر تشنه نشده است. زنگار کتفش را به در خانه سیاه تکیه داده می‌ایستاد. او از مراد چشم نمی‌کند و نگاه می‌کرد و هر زمان به نوک آستین کرته‌اش آهسته چشمانش را پاک کرده می‌ماند. ماشین به راه درآمد و از قفای آن چنگ به آسمان برداشته شد. دیگر نه مراد زرنگار را دیده میتوانست نه زرنگار مراد را. مراد باز یک بار دیدن محبوبش دلکشا رفت. زرنگار از قفای ماشین نگران ماند. پایان قسم یکم. قسم دوم. باب یکم. دو روز باز برف میبارید. زمین را برف کورپه بر این پوشیده بود. آن پیراهنچه‌ای که هر پگاهی مراد را به قرارگاه تراکتورها میبرد نیز با برف گور شده نامعلوم گشته بود. مراد حالا باز از همان پیراهنی عادت کردهش تا به جلوی پای به برف غوطیده راه میگرفت. او بچه بعضا پیراهنچه را درست فرق نکرده نتوانسته تخمینا قدم میگذاشت و ناگه به یگان کلوخ کلان یخ بسته پیش پا میخورد. پیش و قفا رفته خود را از افتیدن به زور نگاه میداشت. او باره هنگام همین حال و کلوخ سنگمانندی برخورده پیش و قفا رفتن در پهلوی خود ایزی پای بیگانه را دیدم.
онро барф хеле гур карда буд ва дуруст шинохта намешуд. ин изи пои афзалака будагист. тахмин кард Мурод ва албатта барвақт рафтааст. хоб барвақт рафт, хоб бевақт имрӯз ҳам кор намешавад, мегуфт Мурод худ ба худ. дирӯз ҳама тракторчиҳо аҳд карданд ки то инженер мувофиқи ваъдааш пули моҳи гузаштаро аз колхоз рӯёнда надиҳад, ҳеҷ кас кор намекунад. 2 моҳ боз ягон тракторчӣ як тин нагирифтааст. ба рӯзгори ҳама пул дар кор. Шариф Амак мегӯяд ки писарчааш мактаб мераваду ба пояш мӯъза надорад. Инженер дуғ зада мегӯяд ки инҷо ба ту мамлакати капиталистӣ нест ки корпартоӣ кунӣ. тракторчиён боб карда ӯро шарманда карда пеш карданд. ба Афзал ака мушкил шуд, чунки инженер Каримҷон ҳам коммунисту Афзал ака ҳам коммунист. Шокиров ба вай мегӯяд ки диди як коммунистет чӣ хел гуфта рафт. Кани акнун ту гап зан. Афзал ҳатто фикр накарда гуфт ки гапи Шариф Амак ҳақ аст, чунки вай аҳволи тракторчиҳоро нағз медонад, худаш ҳам тракторчӣ аст. Мурод ба кӯприки ҷойчаи расида ҳушёр шуд ва хаёл дода шуда қариб ба ҷояк даромада мондам. ӯ гуфта хандид. ба лаби ҷойча як бо ғӯзапоя ҷамъ карда монда буданд. ҳоло дар зери барф чӣ будани инро дуруст фарқ карда намешуд. Мурод аввал ба замин ғарами ғӯзапоя, баъд ба замини гирд атрофи он нигоҳ карда беихтиёр хандид. ба хотири вай гапи Нурулло омада буд. Нурулло як тракторчии ҷавони шӯх аст. ӯ гуфта буд ки Каримов чизе дар таги бинияш будагиро намебинад. гапи Нурулло рост, гуфт Мурод. охир ҳамин замини сари роҳ аст. гӯё ки дар таги бинии инженер аст. ҳама заминҳои колхоз пурра шудгор карда шуданду инҷо не. ӯ аз дарвозаи роҳ кушода ба қароргоҳи тракторчиҳо даромада, дар рӯи ҳавлӣ касеро надид ва ба қаровулхона рафт. дар ин хонача тракторчиҳо ҷамъ шуда чой нӯшида менишастанд. дар байни онҳо Нурулло, Шариф Амак ва Афзал ҳам буданд. ана ҳатто Муродбой ҳам омаданду, аммо аз инженер дарак нест, гуфт Нурулло. тракторчиҳо хандиданд. Мурод салом доду аз хандидани ҳамкоронаш хиҷолат кашида рост истод. яке аз тракторчиён ки дар курсичае менишаст ба вай каме ҷой холӣ карда шин гуфт. Мурод оҳиста нишаст. шумо мегӯед ки келини Одилқассоб ба модаршӯяш собиқӣ карда натавониста баромада рафтааст, гуфт Нурулло ба як тракторчии миёнҳоли ҷуссакалон муроҷиат карда. ин гапи нав не. ҳаминро донед ки гапи ду зан ҳеҷ вақт ба ҳамдигараш рост намеояд. агар якбора ба ду зан фармоед ки ош пазанд, албатта ба ситезии якдигар ош бенамуку хом мешавад. барака ёб Нуруллоҷон. ҳа гап зан. ман гап задангез, гуфт як тракторчии дигар ва аз носкадучии пурнақшу нигор ба кафи дасташ як отим нос рехту ба таги забонаш партофт. ҳа Рафиқ Шокиров, кайф зӯр ку? ба шӯхӣ пурсид тракторчии ҷавоне. ту ҳоло ёш, кайфа чӣ медонӣ? гапа гӯш кун, гуфт Шокиров ба вай. рӯзе 100 зан дар як биёбон афтода монданд, нақд мекард Нурулло. баъд ҳамашон ба як забон гуфтанд ки ба ҳамин рӯзи сахти мо мардҳо ҷавобгарем. агар ягон мард вохӯрад, албатта мекушем. дар таърихи одамизод як бор 100 зан ба як маслиҳат розӣ шуда аҳд бастанд. қариби бегоҳ марди шӯрбахте ба дасти онҳо афтода мондааст. мо ҳама аҳд кардем ки туро мекушем, гуфтанд занҳо ба вай. марди шӯрбахт андаке фикр кардасту гуфтааст ки майлаш, ман ба куштани шумо розӣ, лекин як шарт дорам. маро ҳамон зан мекушад ки дар байни шумо аз ҳама бадафт бошад. баъди ин гап дар байни занҳо парешонӣ ба амал омад. онҳо байни худ ҷанҷол карда ба мӯрканию рӯйканӣ меафтанд, чунки ягон зан худро аз дигарон кам намедонад. ҳамааш худашро хушрӯю доною боақл мешуморад. мардаки бечора ба мобайн даромадасту ба ҳар кадоми онҳо хушомад зада хоҳиш мекунад ки ором шинанд, ҷанҷол накунанд. вой бар ҳоли марди бечора, гуфтамон Шокиров. тракторчиён шавқ карда механданд. Афзал нақс фаҳмид ки онҳо имрӯз ба латифагӯӣ гузаронданӣ ҳастанд, кор кардан намехоҳанд. баҳонаи хуб ёфта буданд. агар имрӯз Каримов кассирро наорад, пулашонро рӯёна диҳад, кор мекунанд, набошад не. ҳоло рӯз пешин шуда бошад ҳам аз инженер дараке набуд. омадани ӯ дар гумон аст. Афзал медонист ки имшаб маҷлиси партиявӣ мешавад. масъалаи тайёрӣ ба киштукори баҳориро муҳокима мекунанд. барои
киштукори баҳорӣ ҳамаи тракторҳоро аз нав таъмир кардан зарур аст. кор бисёр, аммо дуруст бош, тракторчиён кор кардан намехоҳанд. Афзал чойи хунукшудаашро дам кашиду пиёларо ба Шокиров дароз кард ва баъд аз ҷояш бархост. чаро ин хист? гуфта ҳама ба вай бо ҳайрат нигоҳ мекарданд. хуб рафиқон, гуфт ӯ бо тамкин. ба чӣ қарор омадем? имрӯз кор тамом, гуфт Нурулло. тракторчиён ҳама ба завқ хандиданд, вале Афзал нахандид. ин ҳолати дуро дида дигарон ҳам хандиданро бас карданд. чаро? пурсид Афзал. нахуд худат надонӣ, то касир пулро оварда надиҳад кор намекунем, ҷавоб дод Шокиров. тракторҳоро ки ба ҷои мо таъмир мекунад? пурсид Афзал. порсола бар ин кишти пахта бо айби мо дер монад. кишти пахта дер монад, барои ин калонҳо ҷавоб медиҳанд, гуфт Шокиров. дуруст аст ки барои ин аввал калонҳо ҷавоб медиҳанд, гуфт Афзал оромона бо тамкини истода. лекин ману шумо чӣ? мо мусиче ки бегуноҳ шуда мемонем. чаро мо аз талаб кардани ҳаққи худ метарсидем? пурсид Нурулло. то пулро надиҳанд кор намекунем. туро ҳеҷ кас наметарсонад, гуфт Афзал. агар кор кардан нахоҳӣ, марҳамат штан гир. лекин ба одам аввал виҷдон, баъд камтар шарму ҳаё дар кор аст. ман фаҳмидам ки ба ту ягонтаи ин чизҳо набудагӣ барем. наход ту ҳамин қадар бепул монда бошӣ ки як рӯз ё ду рӯзи дигар тоқат карда натавонӣ. худат медонӣ ки кассир ба ҳар участки колхоз бо навбат пул медиҳад. ин дафъа навбати мо дер мондааст. барои чӣ набошад Дина Каримов моро ҳақорат кард? пурсид Нурулло. ӯ акнун аз шахси аввалаш хеле фаромда буд. вай туро чӣ гуфта ҳақорат кард? худат нашунавидӣ? чӣ хел одам будани Каримовро ту нағз медонӣ ку? оромона фаҳмонд Афзал. охир вай ҳамин хел одам аст. аввал гап мезанаду сонӣ фикр мекунад. маънии гапашро худаш намефаҳмад. ҷилави ӯро як кашидан дар кор, гуфт Шарифамак. бисёр аз худ рафтааст. ин гапи дигар аст, гуфт Афзал. ин шаб маҷлиси партиявӣ мешавад. ман ҳам дар бораи Каримов баъзе гапҳо дорам. албатта баромада мегӯям. Афзалҷон, худат ку одами мо ҳастӣ, гуфт Шокиров рӯҳ гирифта. ҳамин шаб дар маҷлис як боб кун. ман бо Каримов ҳамсоя бошам ҳам тарафи туро мегирам. натарс, ягон гап шавад, туро танҳо намемонем. лекин рафиқон, ба фикри ман ин хел нишастанамон нағз не, гуфт Афзал. мо Каримовро интизор шуда шинему вай набиёяд. як рӯзамон бекор мегузарад. рост мегӯяд, бекор нишастан фоида надорад. хизед бачаҳо, гуфт Шарифамак ва худаш аз ҷо бархост. охир берун хунук аст, гуфт Нурулло. ба кор хушик аст намеояд. ваҳ тамбали шамсерӣ, гуфт Шокиров ба киши Нурулло зада. ба гам монанд, устухон надорӣ. ба кор хушад намеояд. хез ба ту айб аст. ҳоло ёш ҳастӣ, кор кун. Афзал аз дар баромад ва ба Мурод гуфт ки ба сатил афтол гирифта аз оқиби вай биёяд. тракторчиёни дигар низ паси ҳам ба кор баромаданд. боби дуюм. рӯзи сеюм низ тракторчиён боз якта омада дар ҳамон қаровулхона ҷамъ шуданд. баъзеҳо ба печкаи тунуки наздиктар нишаста дастонашонро ба ҳавли печка гарм мекарданд. дигарон ба болои кат нишаста чой менӯшиданд. Нуруллоҷон наменамояд ку? пурсид Шарифамак. ҳоло аз хоб нахестагист, гуфт Шокиров. не, вай ҳар рӯз барвақт меомад. ягон кораш баромадагист, гуфт як тракторчии дигар. охир шумо ҳар дутон ҳамсоя ку? вақти омаданат ҷиғ назадӣ? пурсид Шарифамак аз он тракторчӣ. Мурод ки дар назди тиреза нишаста буд, ана худашон омаданд, гуфт. дар кушода шуду Нурулло даромад. бародарон, ба ҳамаи шумо Каримов саломи оташин фиристод, гуфт вай. саломат бошанд, бо писхан ҷавоб дод Шарифамак. туро дар куҷо дидӣ? пурсид як тракторчии калонсо. ман сари раҳ як кассирро бинам гуфта ба идора ромда будам ки луппи карда аз пешам Каримов баромад. аз тарс сару калобаамро гум карда паси гарданамро хорида мондам. Нурулло ҳоло низ паси гарданашро хорида ҳикоят мекард. дидам ки ҷои гурез нест, далер шуда салом рафиқ Каримов гуфтанд. ман шуморо кофта омадам гуфтам. ба ман чӣ кор дорӣ? пурсид ӯ. маро тракторчиҳо фиристоданд. пурс кани кай пул мешавад гуфтанд. рав аз каси пурс, гуфт дуғ зада. ман ларзида гуфтам ки охир шумо начальник, шумо сардорӣ. охир дар маҷлиси он шаба гапамро нагуфта ӯ як сатили холиро бардошта ба сӯям ғурон. агар чоққонӣ намекардам аз дар намебарондам, сарам торс мекафид. асло намурдия Нуруллоҷон, гуфт Шарифамак завқ карда. тракторчиёни дигар низ хуб хандиданд. ба рӯи ҳавлӣ як победи кӯҳна омада истод. дари он кушода шуда аввал як таёқ берун баромад.
сони марди миёнқиди чӯтур намоён шуд. Нурулло аз тиреза он мардро диду. Қасир омад. Бародарон, бахтамон тофгӯён аз дар давида баромад. қасири калхоз ки ӯро ҳама наҷимчӯлоқ мегуфтанд, асо дар даст лангон ба сӯи қаровулхона меомад. ӯ дар бачагиаш асқар ғалтида як пояш шикаста буд. Табибҳои деҳа устухони шикастаро дуруст набаста ӯро ланг карда буданд. Нурулло аз бағали қасир гирифта беозор аз остонаи баланди хона гузаронд ва бо болои кат парварда шинохт. Шокиров ба вай дар як кружка чой дароз кард. ба пиёла диҳӣ мемурӣ охир, гуфт Қасир. Чойро гирифта истода. онҳо ҷӯраҳои кӯҳна буданд. ҳамеша ба ҳамдигар ҳазлу шӯхӣ бозӣ мекарданд. иззати ту ҳамин қадар аст, гуфт Шокиров хандида. ту боз ба мо пул намебидиҳӣ. ҳамин ҳам ҷӯрагӣ шуд. боз мехоҳӣ ки ба ту ба пиёла чой диҳам. ман аз шумо хафа шудам. акнун боз 2 моҳи дигар пул намедиҳам, гуфт Қасир гилаомез. барои чӣ? туро чӣ бало зад? пурсид Шокиров. шумо бетоқатӣ карда дини шаб дар маҷлис ҷӯраи маро сахт танқид кардед, гуфт Қасир зери мойлаби маҳкорона хандида ва мойлаби ғафсу дурусти худро сила карда. вай бечора дар назди раис мулзам шуда нишастааст. хуб шудааст, гуфт Шарифамад. ман ба ҷои раис мешудам, кайҳоро аз колхоз зада пеш мекардам. хайр ин гапҳоро мон. ба мо ҳозир пул медиҳӣ ё не? пурсид Шокиров. ё ки хармурдат кунем. пули колхоз ҳамаш аз они шумо, гуфт Қасир. ба шумо надода ба қабри падарам мебарам. ӯ кружкаро ба Шокиров дароз карда. рес, гуфт. Шокиров ин дафъа ба вай дар пиёла чой дод. биё камтар иззат кунам, шояд бисёртар пул диҳӣ. ана ҳамин тавр одамгариро ёд гир, хитоб намуд Қасир. хурсанд шуд ва баъд ба Нурулло муроҷиат карда гуфт. ои шери Акош, савод дорӣ? пул шумурда метавонам, ҷавоб дод Нурулло. номатро ҳам навишта метавонӣ? метавонам. офарин, гуфт Қасир ханда. ҳамаи шуморо ҳукумати советӣ муфт савод ёд додааст. раҳмати падари ман ба 70 даромада мурду номашро навишта наметавонист. ин чӯҷахурусҳои нав аз тух баромада номашро бемалол навишта метавонанд. амак мо чӯҷахурус не, хурус ҳастем, гуфт Нурулло. шери Акош, кани як хурус бар ин ҷиғ зан? маҳкорона хоҳиш кард Қасир. майлаш, гӯштонро пӯшиди зид, амак, гуфт Нурулло ва аз ҷояш хиста қу гӯён як ҷиғ зад ва аз гӯши ҳама гузашта рафт. овозат пурсад Нуруллоҷон, гуфт Шарифамад дудаста гӯшояшро молида. ҳа офарин, вақти пешин шудааст, гуфт Қасир. акнун хулоси Акош, ман ин ведомостро гирифта номатро навис. ба дигарҳо ҳам гӯй ки номашро нависта ба навбат нависанд. сони ман пул медиҳам. ӯ ведомостро ба Нурулло дароз кард ва ба Шокиров рӯ оварда гуфт. хуб, ошнои шумо чӣ? ба вай гӯй ки аллакай пешин шудааст, кабобро зудтар пухта биёрад. ҳоло ту кабоб ҳам мехӯрӣ? пурсид Шокиров. ҳа набошад чӣ? ту палав ё ки шӯрбо фармуда будӣ? зери мойлаб макорона хандид Қасир. хай кани аввал пули аз даст ба даст гирем чӣ? сонӣ ба ҳамон нигоҳ карда кор мекунем, гуфт Шарифамад. Нурулло ведомостро аз як сар ба ҳамин тракторчиён имзо кунонда ба Қасир оварда дод. Қасир аввал номи ӯро кофта ёфт. офарин, хуруси Акош, худат аз ҳама мӯл пул мегирифтӣ. ӯ дубор шумурда як даста 3 сӯми 5 сӯмиро ба Нурулло дод. мана ин 2 сӯм ҳам аз они ту. марҳамат. акнун навбате ки тракторчиён бо навбат омада пулҳои худро мегирифтанд. вақте ки навбати Афзал расид, ӯ ба хона чашм давонда касеро ҷустуҷӯ кард ва ёфт. муродбой, ту гирифтӣ? ҳоло не, гуфт Мурод. майла, шумо аввал гиред. биё, ту гир, сони ман мегирам. Мурод наздик наомад. Қасир пули Афзалро шумурда дод. баъд аз ведомост ном Муродро ёфта пули ӯро шумурду ҳамин тангаҳои мондагиро низ ба вай дод. гир, шери Акош, ту ҳоло муҷаррад ҳастӣ. ба ту пул бисёртар дар кор мешавад. раҳмат, гуфт Мурод ва аз хиҷолат сурх шуда тангаҳоро ба куҷо монданашро надониста ба кисаят андоз. шери Акош, гуфт Қасир. Мурод тангаҳоро 2 ҳавуч ба 2 кисаи шимаш андохт ва ҳис намуд ки дуронаш 2 чизи сахти сард расидисту аст. ӯ рафта ба ҷои худ ба курсии назди тиреза нишаст. муродбой, шумо акнун нашинед, гуфт ба вай Нурулло. ҳозир Давида як ба магазин рафта мебиёед. ту пулаша те вай рафта мебиёрад, гуфт Шокиров. Афзал ҳам гуфтугӯи онҳоро ба диққат гӯш карда истода буд. агар ариқ хурданӣ бошад, балки худаш рафта меомадагист, гуфт ӯ. ва муродбой малол бошад, майлаш, ман худам рафта мебиёрам. Нурулло ба мобайн даромад. ҳама 1 сӯмӣ диҳед. Шарифамад, кани ба ман 1 сӯмакак дароз кунед. Шарифамад майда надорам гуфта якта 3 сӯмӣ бароварда дод.
бақияи пул дода намешавад, гуфт Нурулло ва ба сӯи Шокиров даст дароз кард. Акаҷон, як сомак дед, ба ту як сом дар кор бошад, ма гир. Шокиров аз ҳамёнаш коғазиро бароварда дод. Нурулло пулро гирифта ҳайрон шуд. Пул дуқат буд. бо вуҷуди ҳамин ҳам аз яксомӣ калонтар менамуд. Шумо пули кӯҳнаро додед ку, гуфт Нурулло. Ин пулҳо дар замони Сталинбобо ба кор мерафтанд. Он вақтҳо ба ин пулҳо 2 кило шафтолу медод. Маед, ин пулатон барои хотира гирифта монед. Ман ба сарам мезанам. Ба ман яксомии нав дед. Яксомии нав пулҷон аст. Ба ин пул ҳар чиз харид мешавад. туро асло фиреб дода намешудастия, гуфт Шокиров хандида ва як сом пули нав бароварда дод. ана ин гапи дигар аст, гуфт Нурулло хурсанд шуда. кани акнун навбате ки марҳамат карда ҳама яксомӣ бароред. Нурулло боз аз дусе кас яксомӣ хондошта ба назди Афзал омад. кани Афзалака, ҳиммати шуморо бинем. агар ҳиммати маро диданӣ бошӣ, гуфт Афзал аз ҷояш хест. қадди ӯ аз Нурулло як сару гардан баландтар буд. Нурулло гумон кард ки Афзал ҳозир пулҳоро аз дасти ӯ кашида мегирад ва ақибтар рафта ҳарду дасташро ба кисии палтояш андохт. пулҳоро эҳтиёт кард. Афзал табассум кард. натарс, пули туро кашида намегирам, гуфт ӯ. агар хоҳӣ, ман ҳам ба ту ҳимат мекунам. туро нағзи как зиёфат мекунам. лекин шарташ ҳамин ки ҳозир наменӯшем. ҳозир кабоб пазад беарақ мехӯрем. аз болояш чойи талх нӯшта кайф мекунем. сони то бегоҳӣ кор мекунем. баъди кор марҳамат. ба хонаи ман биё ё ин ки ба хонаи ту меравам. шумо мудом кор мегӯед. бо қар гуфт Нурулло. вақти шудгор мо шабу рӯз дам нагирифта кор кардем. ҳатто рӯзҳои истироҳат ҳам. дар иди пахта чӣ? дар иди пахта ҳама калхозчиҳо 3 рӯз ид карданд. мо тракторчиён шабу рӯз шудгор кардем. чӣ мо ҳақ надорем ки як рӯз дилхушӣ кунем? мо одам неми? ё ин ки моро ҳам мошини оҳанин ҳисоб мекунед? охир ба трактор ҳам нигоҳубин карда наистед, аз кор мебарад ку. Афзал ором истода ҳама гапҳоро шунид. баъд гуфт: фарз кардем ки ҳама гапат дуруст, вале бо вуҷуди ҳамин дар вақти кор арақ нӯшидан мумкин нест. дар масъалаи истироҳат гапат ҳақ аст. мо ҳоло истироҳат накардем, лекин ин ҳозир ба худамон вобаста аст. агар мо тракторчиҳоро ҳар чӣ қадар тезтар таъмир ба охир расонем, вақти истироҳатамон ҳамон қадар наздик мешавад. ҳамин ки тракторҳоро таъмир карда шудем, то баҳор ба мо дигар кор нест. ҳеҷ кас ҳеҷ чиз намегӯяд. ҳамон вақт ҳам ягон кор ёфт мешавад. калхоз ҳеҷ вақт моро бекор намемонад, гуфт Нурулло. дар ҳамин вақт телефон ҷарангоз зад. яке аз тракторчиён гӯшики онро бардошт. лабай, ҳа, ки? ҳаст, хуб. ӯ гӯшики телефонро ба ҷояш гузошта ба Афзал нигоҳ карда гуфт: шуморо раис мепурсад. дарав ба идора равед будаст. худоро шукр, гуфт Нурулло хурсанд шуда. тезтар равед ки раис интизор нашаванд. ҳама ба ҳоли вай завқ карда хандиданд. хуб рафиқон, ба зиёфат насиби мо қатъӣ набудааст, гуфт Афзал. пиёда меравед? пурсид кассир. ҳа чӣ буд? Афзал ҳайрон шуд. агар розӣ бошед, зиёфатро ба ҷои шумо ман мехӯрам, гуфт кассир хандида. лекин мошин ман шуморо ба идора бурда монда мебиёрад. ман розӣ, гуфт Афзал. кани Орифҷон, давида хест, гуфт кассир ба шофёраш. ин касро ба идора бурда мон. худат дарав гашта биёр, набошад аз зиёфат мемонӣ. Орифҷон ҷавони миёнқади фарбеҳаку хандонрӯ ҷаста аз ҷояш хест ва ба Афзал роҳ дода ӯро пеш гузаронду. худаш ҳам аз қафои вай баромад. Муродбой дара нақд пӯшон, гуфт Нурулло ва ба пулҳои ҷамъкардааш аз киссааш бароварда шумурд. сони кани мондагиҳо хасисӣ накунед. гӯён аз нав ба пулҷамъкунӣ даромад. Афзал ба ҳамин рафтанаш қарибӣ бегоҳ баргашт омад. дар қароргоҳи тракторҳо ба ғайр аз моисафеди қаробул дигар ҳеҷ касе набуд. одамҳо кани? пурсид Афзал. ҳамаашон ҳозир пеш карда фиристодам, гуфт моисафед бо қар. арақ хӯрда ҳама ҷойро расво кардам. шуморо хафа накардам? не, ман чӣ хафа мешудам? маккорона хандида гуфт моисафед. ту хафа нашав писарам. ҳамаш бачаҳои нағд, онҳо туро бисёр иззат мекунанд. имрӯз аз як дилхушӣ кардандия? мон мабодо ҷанг накун. Афзал пас гашта рафт. боби 3. дарвозачии амонат истода ногаҳон шараққо зада шикаста афтод. онро Мурод бо лагадаш зада афтонда буд. ӯ маст буд. ба пояш ба зур рост меистод. дар ин ҷо кӣ аст? пурсид вай ба ҳавлӣ даромада. Ситорабону аз ошхона баромад. ҳай янга, шумоед? Мурод калавида ба сӯи ошхона меомад. ҳа Муродбой, ба ту чӣ шуд? янгаатро нашинохта мондӣ? ба завқ хандид Ситорабону. янгаҷон, ба ман як пиёла оби хунук диҳед, хоҳиш кард Мурод. марҳамат.
یک پیاله نه یک کاسه آب نوشید. ستاره‌بانو برگشته برای آب به آشخانه درآمد. از پس وی مراد هم آماده درآمد. ستاره‌بانو به کاسه قرمزی به مراد آب داد و خودش در رو برای ایستاده آب نوشی جوان را تماشا میکرد. مراد آب را نوشیده کاسه خالی را به ینگش داد. تشکر، دل میسوزد. خندید ستاره‌بانو. های ینگ جان، راست گفتید. تکرار کرد مراد. دل میسوزد. چشمان خمار جوان میخندند. او در این لحظه از معامله گرم و نوازش های ینگش بالیده به ستاره‌بانو با مهر و محبت مینگریست. او حالا برای زیبا با چشم و ابروان سیاه ینگش ذهن مانده چهره زنگار را پیش نظر می آورد. ستاره‌بانو که به شوهرش چندان محبت نداشت به مراد التفات مخصوص ظاهر میکرد. کیست وی ناانصاف که دل شما را اینقدر میسوزاند؟ پرسید ستاره‌بانو. خودتان مگر نمیدانید؟ مراد نفسی دراز کشیده به دیگر سوی روی تافت. ستاره‌بانو بی‌جرأتانه از دست جوان داشته او را سنجیدنی شد. کنی به من یک نگاه کن. مراد به اندام ینگش که حالا به وی مخصوصا مهربان بود نگاه کرد و با تبسم گفت کاش که همه شما بر این دلسوز می بودند. نخواد برای همان دخترک سوخته گشته باشی. خندیده پرسید ستاره‌بانو. در روی وی مهر دیدی؟ وی با نوازش جوان را آغوش نموده بی‌شرمانه در آغوش خود میفشرد. مراد نخستین بار حرارت آغوش گرم زن را حس نموده به هیجان آمد، ولی زود دستان زن را از خود کنده او را دور انداخت. هنوز تو بچه هستی مراد، گفت ستاره‌بانو پیچ زده. قدر زن را نمیدانی. مراد گپ‌های بی‌شرمانه یک وقتی در خانه ظریف شنیده‌اش را به خاطر آورد. شما هنوز میوه زن را نچشیدید، مزه زن را نچشیدید، ندیدید. او با نفرت از ستاره‌بانو رو گردانده بیرون برآمد و به سوی مهمانخانه رفت. در مهمانخانه چراغ میسوخت. دو دوستی قدردان اشورمک و رسول صحبتی شیرین داشتند. السلام علیکم، گفت مراد از در. و علیکم السلام، جواب داد اشورمک نیمخیز شده. کنی پسرم مرحمت کنید، مصلحت شما حالا هم چله؟ پرسید مراد. او هنوز هم در تکی در راست میایستاد. نه پسرم، ما مصلحت چله نداریم کو. بیا کنی. اشورمک از معامله مراد که غیر چشمداشت وی بود حیران شده تیز گم میزد. درا کنی آخر. رسول آتشین میشد. شما گپ‌های پنهانی دارید، گفت مراد تاکید کرده. من میدانم. چخیل گپ؟ سراسیمه شده پرسید رسول. شما با من باوری ندارید، گفت با وی مراد. تو جینی شدی چی؟ گفت رسول از جایش خسته و به مراد نزدیک شد. به دماغش بوی عرق زد. این عرق خورد آمده است، مست شده است، گفت رسول خندیده. حمایلش ضرر ندارد، در جوانی این خیل کارها می شود، گفت اشورمک سوزجویانه. خیر رفت به خانه رفته خواب کن، گفت رسول. من خواب نمی کنم، اعتراض کرد مراد. من به شمایان گپ دارم. خب مرحمت دارید، گفت اشورمک. من یک پیاله چای تلخ خورید ثانی گپ میزنیم. خیر در آخر. رسول او را کشاله کرده در آورد. هنوز مراد درست ننشسته اشورمک با وی پیاله چای را دراز کرد. دست مراد لرزیده نصف چای به دسترخوان ریخت. رسول نهایت آتشین شده بود. ضرر ندارد، آب روشنایی، گفت اشورمک. مراد چای را یک دم کشیده نوشید و باز پیاله را به اشورمک دراز کرد. رسول پیاله را از دست او کشیده گرفته خودش از چایnik چای ریخته داد. مراد این پیاله را نیست خالی کرده برای دسترخوان گذاشت. باز می نوشی؟ پرسید رسول. مراد با علامتی نیز سر جنباند. خب کنی اکنون گپ زنید. چی گپ دارید؟ پرسید اشورمک. او میخواست زودتر فهمد که این جوان ساده چی گپ دارد، بلکه او از یگان گپی مهم شنیده آمده است. برای چی همیشه دویتان از من روسی گپ میزنید؟ پرسید مراد. چی من بیگانه ام یا که از من شبهه میکنیدتان؟ نه، ما از تو هیچ شبهه نداریم. اشورمک با بالش تکیه نموده از روی مراد چشم نکنده نگاه میکرد. تو یگیتی خوب هستی، ما از تو هیچ گپی پنهانی نداریم. گپ همین که من اکد رسول بای را به پیش خودم به انبار کلخاز به کار گرفتنی هستم. ما همین را مصلحت کرده بودیم. رسول بای هم راضی. من اکنون خدا خواهد بعد دو سه روز به کار سر میکنه. همه گپ‌هایتان همین؟ نوباورانه پرسید مراد. همش همین، گفت اشورمک به رسول نگاه کرده. رسول سرپوش چاینک را بازی کرده می نشست. دیگر هیچ گپی پنهانی ندارید؟ باز پرسید مراد. باز چی گپ میشد؟ دوغ زده پرسید رسول. مایلتان اکا نگوید هم اختیارتان، گله آمیزانه گفت مراد. تو مگر عقلت را خوردی؟ باز آتشین شد.
расул аз ман чӣ гап пурсидан мехоҳӣ худан медонӣ ё не агар донӣ гӯй охир ман донам аз шумо намепурсидам гуфт мурод агар надонӣ ҳеҷ чиз нашунида бошӣ барои чӣ аз худ шубҳа карда мегардӣ мурод хомӯш буд шубҳаи вай ҳанӯз бартараф нашуда буд вале ӯ ҳоло барои чӣ шубҳа доштани худро исбот карда наметавонист аз ҳамин сабаб ҳозир ӯро расул забонкӯтоҳ карда буд як дуо кунем ман акнун меравам таклиф карда буд ашурамак муродбой ҳам дам гирад як хоб карда хезад ҳушёр мешавад ӯ дуо хонда омин гуфт сеяшон ҳам даст ба рӯ киштанд ашурамак ноги дастархонро аз пеши худ ғун дошту рафтанӣ шуда бархост мурод ҳам барои гуселондани ашурамак аз ҷояш хест лекин ҳис кард ки сараш вазнин ва тамоми аъзои баданаш карах шудааст ба вай хоб ғалаба мекард вай ҳоло на хуши гап задан дошту на хуши роҳ рафтан хай ту шин ман худам ин касро гусел карда мемонам гуфт расул ба вай ашурамак низ дар худи ҳамин ҷо даст дода хайрухуш намуд ҳамин ки онҳо аз дар баромаданд мурод ба ҷои ашурамак гузашту худро рӯ ба болиш партофт баъди чанд дақиқа расул омада дид ки додараш кайҳо пих карда хобидааст ӯ ҷазои ганда хоб гӯён завқ карда хандид сони дастархонро ғундошта ба чойнуку пиёла бардошту аз дар баромад ва дарро аз болои мурод пӯшонд агоҳи мурод аз рӯи ҳавлӣ овози ситорабонуро шунида бедор шуд ӯ духтарчашм маҳбубаро барои чӣ бошад ки баланд дуои бад мекард мурод ҳоло воқеи имшабаро ба хотир оварда аз хиҷолат намедонист ки чӣ кор кунад янгам маро шарманда кард мегуфт ӯ худ ба худ акнун мо чӣ тавр ба рӯи ҳамдигар нигоҳ мекунем агар ин воқеаро шавҳараш ё ки модарам фаҳманд чӣ мешавад қиёмат мешавад расул албатта ин занаки беақлро сар мебурад ин чӣ шармандагист мурод барои он ки берун баромада ба янгаш рӯбаро нашавад хеле вақт ба ҳавлии дарун рафтани ӯро поида хобид ҳамин ки ситорабону духтарчаашро гирёнда ба ҳавлии дарун бурд мурод аз хона баромаду ба сӯи дарвоза давид ки аз ҳавлӣ баромада гурезад ӯ рӯзи дароз дуруст кор карда натавонист афзал чандин бор ҳангоми кор ба ҳоли вай хандида мегуфт ки ҳушатро дар ҷояш мон бегоҳӣ баъд аз кор мурод маҷбур шуд ки боз ба хона ояд аз ҳар чӣ тарсӣ дон ки дар рӯ ба рӯяд мегӯянд мурод дар ҳавлӣ даромаду ба ситорабону рӯбарӯ шуд ҳа имрӯз ин қадар дер монда омадӣ пурсид янгаш гӯё ки ҳеҷ воқеа нашуда бошад ситорабону мисли ҳаррӯза ба чеҳраи кушод ва меҳрубонӣ гап мезад мурод бе он ки чизе гӯяд ба қаҳру ғазаб аз янгаш рӯ тофт ба ошхона даромад вай бисёр гурусна буд ситорабону низ аз паси вай омад шикамат чӣ хел ба табассум пурсид ӯ аз ман қаҳр кардӣ охир ту чӣ хел беномус ҳастӣ бо ғазаб гуфт мурод шарм намедорӣ ту зани бародари ман мешавӣ хай чӣ гӯӣ ман ҳамон гуфт зан ман аз аввал ҳам вайро хуш накарда будам ҳозир ҳам намехоҳам ту ба хонадони мо ягон фалокат мебарӣ ҳушёр бош таъкид кард мурод ту дар ин хонадон чӣ дорӣ ки дилат месӯзад пурсид зан ба ғайри як модари фартуд ҳеҷ чизе надорӣ ту мехоҳӣ ки ӯро аз аҷалаш пештар кушӣ ситорабону ҷавобе надод аз дар биби солиҳа даромаду гуфтугӯи онҳо дар ҳамин ҷо қатъ гардид боби 4 бегоҳии рӯзи дигар низ мурод аз кор хеле дер баромад вале ба ҳавлӣ рафтан намехост ки бо янгаш ситорабону рӯбарӯ шавад ин зан аз ақд бегона шудааст мегуфт ӯ худ ба худ ягон фалокат рӯй надиҳад мурод намедонист ки ин фалокатро чӣ хел пешгирӣ кунад ба фикри вай ҳоло ягона чора худро аз назари он зан дур гирифтан гаштан буд ӯ бо ҳамин фикру хаёл дар кӯча куҷо рафтани худро надониста гаранг шуда мегашт ки дар пеши марди харсаворе дида қадамашро тезонд барот пӯштачӣ худи худаш мегуфт ӯ хаткашони колхоз баротамад ки дар қишлоқ ҳама барот пӯшидачӣ мегуфтанд марди хеле фарбеҳи синаш аз 50 гузаштагӣ буд ӯ баҳори соли 1944 як пои худро дар ҷанг дода омада буд ҳамон сол ӯро хаткашони колхоз таъин карда буданд то имрӯз дар ҳамин вазифа кор карда меомад ӯ ҳар пагоҳи харсавор сумкаи калони хаткашонӣ ва асобағалҳои дарози худро ба пешаш гирифта ба идораи совети қишлоқ ки почтахонаи нав низ дар ҳамон ҷо буд мерафт аз почта мактубҳо газета ва журналҳои ҳамқишлоқиёнашро ба сумкааш андохта мегирифт сони боз барои худ баргашта ба қишлоқ меомад ва аз як сар чизҳои овардаашро ном ба ном ба соҳибонашон месупурд
این کارو او بازم در این روز و اگر مکتوب و گازیتا بسیار شود حتی تا آخری روز به زور به انجام میرسونید. لیکن هر یک مکتوب یا که گازیتا به صاحبش مدت نرساند برای خوراخوری یا دمگیری به خانهاش بر نمیگشت. بعضن او را زنش سرزنش کرده میگفت های مردک نصف روزی خانه آمده شکمتان را سیر کرده گیرید سانی بیمالال تا شب هر چقدر مکتوب و گازیتا باشد به صاحبانش برده میرسانید. نه خوجین میگفت براتمک از گپ زنش آتشین شده. شما کاری پشتچی را نمیدانید. گپ نزنید. اگر خودتان گوش نمانید بیمالال اشکمتان را سیر کرده شتن گیرید. برات پشتچی به هر مکتوب به هر یک گازیتا یا یک ژورنال جوابگر است. هر روز بسیار آدمان راهی برات پشتچی را پایده میستند. پسری یک است در ارمیا، دختری یک است در مکتب اولی دوشنبه یا اینکه مسکو میخواند. پدری یگان کس به جای دور به سفر رفتگی و بچه هایش را بیحد یاد میکند. همه اینها مکتوب مینویسند و میخواهند که مکتوبشان هرچی زودتر به حولیشان رسد. برات پشتچی حق ندارد که این مکتوب ها را بی سبب یک روز در سمکش نگاه دارد و در وقتش برده ندهد. البته بعد این گپ ها زنی براتمک نیست میفهمید که وظیفه شوهرش نهایت مهم است و او برای بیدرک در خانه زیق نشستن وقت ندارد. من حاضر هم براتمک از راه بین قشلاق خرسوار رفته است. او شتاب میکرد بلکه با یگان کس تلگرام یا مکتوب میبرد. مراد او را شناخته جیغ زد. براتمک هرچند شتاب کند هم خرش را نگاه داشت. این یگیت هر روز از من خط میپرسد. گفت و براتمک خود به خود در دل یک درد داشتگی برین مایلش یک گپ زده گپ پرسم کنی چی میگوید. مراد نزدیک آمده سلام داد. خوشوکا جان با من چی کار داری؟ چی گپ داری؟ پرسید براتمک. با ما هم خط هست گفته یک پرسیدنی بودم. مراد خجالت کشیده سرخ شد. با تو از کی خط آمده نش ممکن؟ باز پرسید براتمک. از خیشو تباردی؟ گفت مراد چی گفتنش را ندانسته. از کجا؟ مثلا از دوشنبه، مسکو، تاشکند، از کدام شهر؟ مراد جواب نداده. از کجا خط آمدنش را نمیدانی؟ پس چطور هر روز از من خط میپرسی؟ خیر میبخشید من. مراد به راهش رفتنی شد. ایستا نرفت دادرم. گفت برادمک مکارانه تبسم نموده. تو به من آیسته گفتمان من به هیچ کس گپ نمیزنم. عاشق شدی به یک دخترک عاشق شدی همین طور. وای به تو وعده کرده بود که البته خط بنویسد همین طور. مراد با علامت تصدیق سر جنباند. اکنون گپی دیگر گفت براتمک تاکید کرده. هر دویمان جوره میشیم. تو خاطرجمع گشتن گیر. همین که خط آمد من به دست خودت آورده میسپرم. معقول است؟ وای به نام من خط نمی نویسد. گفت مراد سراسیمه شده. به نام کی می نویسد؟ حیران شده پرسید براتمک. وای گفته بود که به نام یانگم خط می نویسد. نقص کردی اینش رو هم گفته ماندی. گفت براتمک من بعد هر خطی که به نام یانگت یا اکاد بیاد اول به تو یک نشان میدیم. خب مراد با سر جون مانده راضی شد. گپ همین دادرم اکنون خاطرجمع به کار ادم. براتمک خی گفته خرش را براه انداخت. مراد از خفای خطکشان یک دم خاموش نگاه کرده ایستاد و ثانی آهی وزنی کشتمان. افضل به اداره رفته بود. میگفت او حال خود به خود بلکه مجلسشان تمام شدگی. آنها در راه واخوردند. در این بیوقتی کجا میروی؟ پرسید افضل. و هیچ کجا. گفت مراد جوابی درست نداده. از بیکاری به سیر و گشت برآمده بودم. یا اینکه راهی یگان کس را پایده ایستادی؟ خندیده پرسید افضل. نه هرگز نه. برای اینکه افضل بدگمان نشود سراسیمه گفت مراد شما مرا میدانید که در سن و سال تو کس را شناختن مشکل. با شوخی گفت افضل. خی بیا به خانه من میرویم. باب 5. وقتی که آنها به دروازه حولی افضل رسیدند مراد اجازت پرسیده به حولی خودشان رفتنی شد. لیکن افضل بیا یک پیاله چای خورده میروی گفته او را به خود گرفته در آمد. از بالا گذر. گفت به وی افضل نه به من همینجا می شود. گویا مراد در کاداک پایانی صندلی نشست. در بالای صندلی الکی دسترخوان پهن بود. گیر کنی ینگد امروز نان گرم پخته است. گفت افضل و خودش یک برده نان گرفت. زنی او دو کاسه شوربه آورد. یک تاش را به دستی شوهرش داد و کاسه دیگر را به پیش مراد گذاشته. نان کم باشد خودتان پاره کنیدتان. گفته برآمده رفت. افضل که گرسنه بود
бо косааш нон пора карда ба хӯрдан сар кард, аммо Мурод ба косааш дигар нон наандохт. нон пора кун, гуфт ба вай Афзал. Не, ҳаминаш бас, ҷавоб дод Мурод. онҳо дигар дар ҳеҷ бора гам назада хомӯш шӯрбо хӯрданд. духтари калонии Афзал, Гулнории 9 сола, чойники чойро бо 2 пиёла оварда ба падараш доду косаҳоро гирифта буд. Афзал оромона чойро дубор гардонда ба пиёлаҳо рехт. ин пиёларо, як пиёларо ба худаш гузошта, дигарашро ба Мурод дод. акнун онҳо пуф-пуфкунон чой менӯшиданд, ки Афзал аз мақсадаш гап кушод. дар колхоз боз як бригадаи нав ташкил мешуд. гуфт ӯ ба Мурод. бригадаи комплекси механизаторӣ. дар ин бригада ҳама корҳо аз кишти чигит то чидани пахта бо мошин карда мешавад. Афзал лаҳзаи хомӯш ба Мурод нигоҳ карда истод. Мурод интизори давоми гап буд. ба ин бригада колхоз 100 гектар замин медиҳад, давом дод Афзал. 10 одам, 3 трактор, як мошини боркашон тамом. Мурод ҳанӯз равшан намефаҳмид ки охири гап чӣ. Афзал чаро ба вай ин гапҳоро гуфта истодааст. агар хоҳӣ ки аз ҳамон 10 аъзои бригада якташ ту мешавӣ. ниҳоят Афзал мақсадашро равшан гуфт. сардори бригада шумо? пурсид Мурод. ҳа, ман сардор. Афзал табассум намуд ва чеҳраи гандумгуни барҷаста устухони вай хеле дилкаш гардид. майлаш, ман розӣ, қатъӣ ҷавоб дод Мурод. аз худи пагоҳ ба кор сар мекунем. баҳор наздик омад. гуфт Афзал, ба кишти чигит нағз тайёр шудан лозим. як бригадаи меҳнати коммунистӣ мешавад. пурсид Мурод. инженер як вақт ҳамин хел гуфта буд ку? Афзал қавоқ андохта каме мулоҳиза карду баъд хоҳаму нохоҳам ҳалво гуфтан қатӣ даҳон ширин намешавад. гуфт. Мурод беҷо будани гапи худро фаҳмида хиҷолат кашиду дарҳол барои гапро ба дигар тараф бурдан. боз киҳо аъзо мешаванд? гуфта пурсид. ба ғайри ману ту боз 8 кас, гуфт Афзал ба пиёлаи худ чой рехта истода. Шариф Амак, Нурулло ва дигарон. ҳоло ҳаминро шинохта мегирӣ, ҳамаашонро. Нурулло ҳам гирифтед? махсусан таъкид карда пурсид Мурод. чӣ, ту норозӣ ҳастӣ? кунҷковона савол дод Афзал. ман ба Нурулло розӣ не, гуфт Мурод сархам намуда. барои чӣ? боз пурсид Афзал. намедонам, лекин вай ба ман маъқул не, гуфт Мурод. ӯ ба Афзал рост нигоҳ карда наметавонист. бинобар ин ҳоло пиёлаи холиро бозӣ карда менишаст. пиёлаи холиро бозӣ накун, ба ман деҳ, чой резам. Афзал барои гирифтани пиёла даст дароз кард, ки пиёларо гирифта чой рехта дод. фикри ту хато ҷӯра, гуфта гап сард кард вай. агар ҳар одам шахсан ба ман ё ки ба ту маъқул набошад, ӯро аз қатор бароварда партофтан мумкин нест. одами бовиҷдон ин корро намекунад. ин ҷиноят мешавад. ӯ барои гирдаи сурхшудаи Мурод ва чашмони аз шарму хиҷолат поинафкандаи вай як сония хомӯш нигоҳ карда истод. боз ба гапаш давом карда гуфт. балки баъзе ҳазлҳои Нурулло ба ту сахт расидагист. вай баъзан ҳазлҳои беҷо мекунад. бисёр вақт фикр накарда гам мезанад. аммо дилаш софи бекина аст. ту аз вай беҳуда ранҷидӣ. вай ҳам ҳоло ҷавон аст, хом аст, мисли ту муҷаррад аст. Афзал табассум намуд. барои ҳамин ҳам бисёр шӯхию ҳазл мекунад, лекин рафиқи бад нест. намебинӣ, агар дар давра ҳамон бошад, ҳеҷ кас сиқ намешавад. аз ҳама муҳимаш ин ки вай одами кораш ҳалол, меҳнатдӯст аст. аз сидқи дил меҳнат мекунад. ин хел одамро ба кор нагирем, киро мегирем? ба ҳамин гапи ман ту чӣ мегӯӣ? шумо вайро аз ман нахстар мешиносед, худатон медонед, гуфт Мурод. не охир мо ҳар як корро ба маслиҳат карданамон дар кор. дар ҳар як масъала фикри аъзоёни бригадаро гирифтан дар кор. мефаҳмон Афзал? хайр, агар шумо розӣ бошед, дигарон розӣ бошанд, ман ҳам розӣ диҳа. бурро, ҷавоб дод Мурод. мана ин гапи дигар, гуфт Афзал аз ҷавоби шогирдаш мамнун гардида. пиёларо биёр, бо чой резам. не раҳмат, ман дигар чой наменӯшам. Мурод хайрухуш карда рафтанӣ шуд. майлаш, имрӯз монда шудӣ, рафта дам гир, гуфт Афзал. гап ҳабин, пагоҳ барвақтар ба кор биё. хуб, гуфт Мурод. Афзал ӯро то таги дар гусел кард. боби 6. ин пагоҳи Мурод ва Афзал ба кор аз ҳама пештар омода буданд. сони Шарифамак, Шокиру ва аз ҳама охир Нурулло омад. ӯ худро қасдан
барои ханда хоболуд нишон дода гӯё ки саломро фаромӯш карда бошад ба ҳозирон рӯ оварда ва мат кашида бисмиллою ресмони маин гуфт. чанд тракторчӣ пиқ-пиқ ханда сар карданд. ту бача ҷинӣ шудӣ чӣ? гуфт Шокирбой ба вай. охир каллаи аз он хати ба ту бистум муллою ресмон чӣ дар кор шуд? шумо ҷинӣ шудагӣ? гуфт Нуруллои ҳозирҷавоб. ман аҳволи трактори шуморо дида гуфтам ки барои онро кашида ба саҳро баровардан 20 муллою ресмони маҳин дар кор. тракторчиҳон медонистанд ки ин трактори Шокиров ҳанӯз аз таъмир набаромадааст. бинобар ин ҳама баробар хандиданд. худо умрата тиҳад, ту субсух авлиё ҳастӣ, гуфт Шокиров. худаш ҳам хандид. рост мегӯед амак, ҷавоб дод Нурулло. ҳазрати пайғамбарамон бобои маро як лағат зада гузаштагӣ. акнун ту пайғамбарро бинӣ чӣ мегӯӣ? пурсид Шокиров. алҳамдулиллоҳ, ман мусулмон ҳастам, гуфт Нурулло гиребони худро дошта. шумо шайтони ҳастед ки ба шакли одам ба чашм намуда як бачаи муъмину мусулмонро аз дин мебароед. худо ҷазотонро тиҳад. дар хобатон мору гаждумҳо газад, сагҳо абар кунанд ки ин дунё рост ба дӯзах равед. Нурулло ин монологи худро рост истода дар ҳолати аз гиребонашро дудаста маҳкам дошта буд. ду чашми ба як нуқта дӯхта чунон ҳам моҳирона, чунон ҳам бо сӯзу гудоз мехонд ки ҳамаи тракторчиён шикамашонро дошта механданд. Нурулло аз муваффақияти худ рӯ гирифта боз давом мекард. ӯ акнун бевосита ба худи Шокиров муроҷиат карда гап мезад. амакҷон, нахоҳ шумо аз худо натарсед. ба ҳамин сину сол даромада як риш намонед шумо, як салла набандед шумо. ин раис занат шумоя, инженер занат шумоя. бас кун ахмақ, гуфт ниҳоят Шокиров оташин шуда. ӯ агарчи худаш аввал ба Нурулло гап кофта буд, ҳоло сахт ранҷид. баъзе тамошобинон қиқир хандида бадтар ба гӯши Шокиров мерасонданд. дар ин вазъият агар Нурулло боз як даҳан гапи зиёдатӣ мегуфт, Шокиров албатта ӯро мезад ва гап зиёд мешуд. Шарофамак ҳамин ҳолатро дида зуд пай бурда пешгирӣ кард. ой Нурулло, бас кун, ма як пиёла чой гир, одам бар ин шин. Шарифамак чойи ба худаш додии Муродро ба вай дароз кард. раҳмат амакҷон, хайрат ки шумо ҳам ҳастед. гӯё Нурулло миннатдорӣ карда пиёларо гирифт. набошад ин мардум ҳалқам қоқ шуда мурам ҳам як худ об намедиҳанд. барои ҳамин камтар манаҳ зан, гуфт Шокиров. хуб амакҷон, тавба кардам ку, тавба. Нурулло ба Шокиров урз хоста даст ба сина наҳода таъзим кард. сониб чойро нӯшида пиёларо ба Мурод дод. раҳмат ука, илоҳӣ барака ёбӣ. Мурод гап назад, пиёларо гирифту чой рехта ба Афзал дароз кард. ман наменӯшам, гуфт Афзал нагирифт. як тракторчии дигар худаш пиёларо талаб карда гирифт. афзалакон пагоҳӣ моҳӣ шӯр нахӯрдаанд, ба он кас чой нате, гуфтамон Нурулло. ту чӣ? пурсид Мурод аз худи ӯ. ман акнун ҷӯрии худат де, гуфт Нурулло. кӯҳна обпартови осиё. Мурод ба вай чой рехта дод. илоҳо сабзӣ бар ин сурх, пахта бар ин сафед шавӣ, дуо кард Нурулло. илоҳо манаи туро ҳам банданд. хуб, гуфт Мурод. хуб ҷӯраҷон, агар вақт ёбӣ худат мебандӣ. хуб, ман ба дигар кас бовар намекунам. ту ки аз манаи ман безор ҳастӣ, албатта сахттар мебандӣ. тракторчиён ҳама баробар хандиданд. Афзал дид ки ин ханда беохир бар ин, аммо ҳеҷ кас ба ғами кор нест. вай аз рӯи одати ҳарвақтааш аз ҷояш хест. ӯ ҳар вақт дар ин хел ҳолатҳо аз ҷояш хеста диққати ҳамаро ба худ мекашид ва ба ҳамин хотиррасон мекард ки онҳо бояд ба кор бароянд. ҷомаатро пӯшида шудӣ? пурсид ӯ аз Нурулло. ҳозир ака. Нурулло чойи пиёларо кашидан гирифт. шудам ака. ин хел бошад, акнун ба кор меравем, гуфт Афзал. ба кор баро. гӯед ба баданам вараҷа медарояд де ака. гӯё ноилоҷ бархест Нурулло. намедонам барои чӣ ин хел бошад. ба ҳамин касали ман ягон дорӯи нағд набошад. дору ҳаст, гуфт Афзал ханда. ҳоло ман ба ту ёфта медиҳам. и барака ёбед ака.
ба ман аз ҳамон дору бисёртар ёфта диҳед, зорӣ мекард Нурулло. Росташро гӯям, танбалӣ ба дили худам ҳам зада рафт. Акнун як зарддор шуда пули бисёртар кор кунам. Ҳа, зарддор шав, гуфт Шариф амак. Ту ҳам як тӯй кун охир, як тӯй хӯрем. Ваҳ амакҷон, аз забонакатон гардам. Нурулло гӯшашро ба даҳони Шариф амак наздиктар бурд. Чӣ гуфтед? Боз як борака гӯед. Тӯй гуфтам, тӯй кун гуфтам. Такрор мекард Шариф амак. Ҳама аз паси Афзал ба рӯи ҳавлӣ баромаданду Шариф амак ва Нурулло танҳо монданд. Саломат бошед амакҷон, миннатдорӣ кард Нурулло. Аз тӯй гап занед, ба гӯшам қаймоқ бар ин мефорад. Шунида ҳузур мекунам. Амакҷон, ба ман худо ҳам раҳм намекунад. Охир ман як ятима ки бепушту паноҳ бошам, як аммаи қоқи мурданӣ дорам. Вай ҳам пагоҳ бегоҳ мурда ташвиши маро зиёд мекунад. ғам нахӯрука, таскин медод Шариф амак. тӯи туро худамон мегузорем. туро бо як духтаре ки паризод хонадор карда мемонем. Саломат бошед амакҷон. Нурулло дасти калону шахшули Шариф амакро маҳкам дошт. иҷозат диҳед амакҷон, ман шуморо падарам мегӯям. ҳамин дасти шуморо мебосам. дар ҳақиқат ҳам ба чашмони Нурулло об чарх мезад. Шариф амак ин ҳолати ӯро дида дар ҳайрат монда буд. ӯ ҳаргиз гумон намекард ки Нурулло барои ин ҷавони шӯху гарданшахи якрав аз касе агар як даҳан гапи самимӣ шунавад, ба ин дараҷа гарму мулоим шуда мемонад. дар рӯи ҳавлӣ Афзал ба аъзоёни бригадаи худ маслиҳат мекарданд. Шариф амак ва Нурулло низ омада ҳамроҳ шуданд. рафиқон, бисёр заминҳои пештар обхӯрдаи мо ҳоло расида истоданд, мегуфт Афзал. барои ин ки намаш нагурезад, ин заминҳоро тезтар мола карда мондан дар кор. соне аз 20-25 март ба кишти чигит сар мекунем. ба ҳамон маслиҳат фикри шумоён чӣ хел? аъзоёни бригада гӯё давоми гапи Афзалро интизор мебошанд. як лаҳза хомӯш фикр карда монданд. Шариф амак, фикри шумо чӣ? пурсид Афзал. ту саркори мо, сардори мо ҳастӣ. охир фикри ту маъқул дия, гуфт Шариф амак. ҳар чӣ хоҳӣ, мо ҳамон хел мекунем. не амак, гуфт Афзал. ҷомеъ бо маслиҳат кӯтоҳ намеояд гуфтанд. шумо деҳқони ботаҷриба ҳастед, ҳар як заминро нағз медонед. аз шумо илтимос ҳамин ки ҳамеша аз болои кори мо назорат карда истед. мабодо ба ягон саҳву хатои роҳ диҳем, беҳеҷ мулоҳиза даррав гӯед, то ки ислоҳ кунем. дар бригада ҳамаи мо баробар меҳнат мекунем ва ҳамамон баробар ҷавобгарем. ин хел бошад, гуфт Шариф амак. заминҳои обхӯрда расидаро тезтар мола карданамон зарур. трактори ман ҳам ба кор тайёр, трактори Муродбой ҳам. хуб рафиқон, гап ҳамин, гуфт Афзал. Муродбой, ту ҳозир тракторро ба саҳро мебарӣ. акнун хоҷаини ин трактор худат. ба Муродбой бисёр кори вазнин нафармоед. бачаи ёш монда мешавад. гӯён дилсӯзона гап парон Нурулло. ту ҳам бисёр манаҳ назан, тез монда мешавӣ, гуфт ба вай Мурод. чанд кас пиқ-пиқ кара хандиданд. ҳатто Афзал ҳам худро дошта натавониста беихтиёр табассум намуд ва гуфт. Нуруллобой, шумо ҳам имрӯз мола мекунед. ана худо зад, ба касофати Муродбой ба ман ҳам кор фармуданд, гуфт Нурулло ва бо ду дасташ аз ду чаккаи сараш маҳкам дошта. ҳеҷ гап не, ҳар доятон мусобиқа мекунедтон, маслиҳатомез, гуфт Шариф амак. мусобиқа бошад, мусобиқа дия, гуфт Нурулло ва ба Мурод нигоҳ карда илова намуд. лекин бача, маро фиреб намедиҳӣ. ман 1 гектар мола занам, ту ним гектар мезанӣ. хуб, рафтем. онҳо пешу қафо ба сӯи тракторҳояшон рафтанд. Нурулло аз қароргоҳ тракторашро бароварда истода ба Афзал бо овози баланд гуфт. ҳо ака, дорӯи мангуфтагиро тезтар ёфта биёред, набошад ҳоли ман хароб мешавад. боби 7. Мурод дар сари замин тракторашро баргардонда дид ки дар рӯбарӯяш ГАЗ-69 нав истодааст. ӯ аз наздик омадани мошини инженер бехабар монда буд, зеро садои трактори худаш халал мерасонд. лекин Мурод овози трактори худро низ намешунид. хаёли ӯ, тамому ҳушу ёди ӯ ба дилдодааш Зарнигор банд буд. дар гӯшаш танҳо овози Зарнигорро мешунид. вай аз мактуб навиштани Зарнигор дар хавотир буд. Султонхоҷа агар хоҳад ба ҳар кас Зарнигорро дода метавонад. албатта ба ҳар касе ки ба худаш хуш омад. ӯ дар ин масъала ба Зарнигор маслиҳат карда намешинад.
اینро فکر میکرد و دل مراد ریش میشد. البته رفته از زرنگار خبر گرفتن در کار قطعی قرار داد مراد، اما کای حاضر ممکنه اکنون کاری صحرا بسیار میشود. شب و روز دویدن در کار. در این خیلی وقت کارو پرتافته رود هم افضل خفه میشود و هم اعضایان بریگادا. چی باید کرد؟ صبر کردن در کار. کشتی پخته نخ تمام شود، دو سه روز کاری صحرا سبکتر میشود. انا همان وقت افضل هم بلکه نه نگفته جواب میدادگیست. каримов омада хаёлотҳои муродро титу парешон кард. ой бача, ту бо иҷозати ки тракторро аз парк гирифта баромадӣ? чашмакони ба чашми мор монанди ин одами худҷуса ба ғазаб пур буданд. моторро хомӯш кун, фармон доду. мурод ноилоҷ мотори тракторро хомӯш кард. ман аз ту пурсидам ки бо иҷозати ки тракторро гирифта баромадӣ? каримов дар назди трактор ду даст дар миён рост дода исроркорона ба саволи худ ҷавоб талаб мекард. мурод ки аз рафтори дағалонии инженер оташин шуда буд, барои ӯ бо чашмакони бо ғазаб дурахшидааш нигоҳ карду сони оромона гуфт: ман тракторро ба сари худ гирифта набаромадам. афзал фармон дод? пурсид инженер. мурод ба ин саволи каримов ҷавоб додан нахост ва чашми худро аз нигоҳи каримов гурезонда ба сӯи трактори нурилло ки дар охири ҳамин замини калон буд нигоҳ кард. аз пеш афзал ва шариф амак паҳлӯ ба паҳлӯ қадам зада меомаданд. маро беҳуда аз кор монондед, мана худашон омаданд, гуфт мурод ба пеш ишорат карда. каримов низ ба қафояш нигоҳ карда омода истодани онҳоро диду оташи ғазабаш аз нав аланга гирифт. афзал ва шарифамак наздик омада ба инженер салом доданд, вале ҳеҷ кас барои вохӯрдӣ даст дароз накард. каримов қавоқ андохта хомӯш меистод. хуш омадед рафиқ Каримов, гуфт афзал, мо ба хизмат тайёр. ту ба ман пичингу заҳрханда накун, бонк зада гуфт Каримов. ту ниҳоят аз худ рафтаӣ, ҳадди худро дон. чӣ магар аз мо ягон гуноҳ гузаштааст? оромона пурсид афзал. ба ту ки ҳуқуқ дод ки беиҷозат бе ҳеҷ қарори правлении колхоз тракторро ба саҳро барорӣ? дуғ зад Каримов. ин худсарӣ, партизанчигӣ намешавад. ту коммунист ҳастӣ, ба билети партиявӣ ҷавоб медиҳӣ. афзал зери лаб табассум карда гуфт: охир ман ҷавоб медода бошам, чаро шумо оташин шуда ба ғазаб омадед? худсарӣ, гарданшахӣ, ту маро ба ҷонам расон. ман ба ин рафтори ту дигар тобу тоқат надорам, гуфт Каримов. ман ба правлении колхоз ва ташкилоти партиявӣ арз мекунам. хайр, охир шумо арз кунед, аввал тафтиш мекардагиянд? носашро туф карда ба гап ҳамроҳ шуд Шарифамак. аввал пурсиш, баъд кӯшиш гуфтан. дар ҳамон маҷлис аз мо тракторчиёни оддӣ ҳам ягон даҳан гап мепурсанд ё не? ё ки фақат арзи шумо, гапи шумо кифоя аст? ба фикрам ҳукумат дар дасти шумо неку? шумоён ҳаматон забон як карда группа ташкил кардед, гуфт Каримов. ӯ ҳоло асло паст омадани набуд. барои ин группабозӣ ҳам афзал ҷавоб медиҳад. лекин ту дар ҳақиқат писари падарат ҳастӣ, бо заҳрханда гуфт Шарифамак. ӯ ба тори нозуки дили Каримов даст кофта буд ки инженер аз нав шӯрида фақат бо хитоб гап мезад. падари ман коммунисти ленинчӣ буд. ӯро дар соли 37 ноҳақ ҷазо доданд. сони ӯро пурро сафед карда аз нав ба партия гирифтанд. дар соли 37 ҳазорҳо ленинчиёни ҳақиқӣ ноҳақ ҷазо гирифта буданд. яке аз он ленинчиёни ҳақиқӣ падари ман аст. инро партия нағз медонад ва партия падари маро сафед кардааст. ман дар бораи дигарон гап намезанам, чунки ман онҳоро намешиносам, оромона гуфт Шарифамак. лекин дар хусуси падари ту ман баъзе чизҳоро медонам. ту ба падари ман тӯҳмат накун. қонуни ҳукумати советӣ лаҷоми тӯҳматчиёнро ҳам кашида мемонад. пешакӣ дуғ мезад Каримов. охир ту аввал гӯш кун, кани ман чӣ мегӯям? наход ман дидаву дониста тӯҳмат кунам, гуфт Шарифамак мӯйлабҳои худро сила карда ба Каримов чашм духта. инженер ин дафъа ҷавоб надод. ӯ ҳоло маҷбур буд ки гапи Шарифамакро шунавад. падари ту дар ҳақиқат яке аз ходимони маълуми партиявии раёнамон буд. одами хеле калон буд. фақат аз рӯи программа ва устави партия гап мезад. ӯ ба партия содиқ буд. гапи Шарифамакро бурида хитоб намуд Каримов. ман он солҳо дар МТС кор мекардам. мисли ҳозира тракторчӣ будам, ҷавоб дод Шарифамак. албатта он вақтҳо ҷавон будам ва хеле нағз кор мекардам. чӣ шуд ки ба ман ҳам шубҳа карданд, нохост бурда ҳабс карда монданд? ту ҳамон вақт ҳам ба ягон группа ҳамроҳ шудагӣ. ба ҳар кас ҷанг карда гашта бошӣ, туро дар ҳақиқат дуруст ҳабс карда буданд, гуфт Каримов. гӯё гапи оқилона гуфта бошад.
худ ба худ завқ карда хандид. намедонам балки гапи ту дуруст будагист, лекин аз чӣ сабаб бошад ки маро зуд аз ҳабс озод карда гуфтанд ки рав Шариф, дар ин ҷо ба ту кор нест, ба ту дар МТС кор ёфта медиҳам. дар МТС гуфтанд ки тракторатро савор шаву зуд ба колхоз рав. дар ҳаёти ман ана ҳамин хел як воқеаи тасодуфӣ шуда буд ва бо ҳамин тасодуф ман як ҳафта ба падари ту ҳамроҳ хобида будам ва ту медонистӣ ки падари маро ноҳақ ҳабс карда буданд, гуфт Каримов. балки ӯ пеш аз ҳабс шуданаш ягон ҷиноят накардагист. ӯро ноҳақ чӣ хел ки ту мегӯӣ ба тӯҳмат ҳабс карда бошанд ҳам аҷаб не. ту шубҳа накарда гап зан. боз сухани Шариф амакро бурид Каримов. дар ҳақиқат ҳамин хел падари ман ҳеҷ ҷиноят накарда буд. баъд пурра сафед карда боз ба партия гирифтанд. ман ба ҷиноят кардану накардани падарат коре надорам. ин масъаларо дигарон тафтиш карданд, на ман. ҷиноят надоштани падарам исбот шудааст. боз таъкид кард Каримов. гуфтам ки ман дар ин бора гап задани не. ман фақат як воқеаро ки бо чашми худам дида будам гуфта медиҳам. чӣ хел воқеа? боз падарам тӯҳмат накунӣ. Каримов ниҳоят баъд бесаранҷом чӣ кор карданашро даҳони Шариф амакро бастанро намедонист. ба моён нони булқии нимхом медоданд, яъне рӯяш пухтагию мағзаш хом. нақд кард Шариф амак. падари ту аз ҳамин мағзи хом ба худ тасбеҳ сохта буд ва шабу рӯз тасбеҳ гардода ба худо муноҷот мекард ки аз гуноҳи ӯ гузарад ва ӯро аз марг халос кунад. то бо ҳамин гапат номахлу кардӣ. ту аз ман беҳуда хафа мешавӣ, гуфт Шариф амак оромона табассум карда. ман ба ту рости гапро гуфтам. агар бовар накунӣ рафта аз падарат пурс. ман медонам ту бо Афзал забон як карда ба муқобили ман группа ташкил кардистоятон. ҳар хел тӯҳматҳо бофта маро бадном кардани ҳастед. лекин бо ангушти худ таъкид карда гуфт Каримов. гуфтамонам ки планҳои шумо пуч аст. шумо хаёлҳои хом мекунед. агар ҳамин хел бошад чаро шумо асабӣ мешавед? пурсид Афзал лабханд карда. ту Афзал бо ман шӯхӣ накун, гуфт Каримов. ту бисёр аз худ рафтаӣ. агар хоҳӣ ки оқибати корат бад нашавад, ман ба ту маслиҳат медиҳам ки хотирҷам гард. ин гапи шуморо чӣ хел фаҳмидан мумкин? маслиҳат ё таҳдид? пурсид Афзал. ҳар чӣ хел ки хоҳӣ фаҳмидан гир, лекин дар хотир дор. боз таъкид кард Каримов. ман ҳам акнун ба шумо як маслиҳат медиҳам. ҷиддӣ ба чашмакони Каримов рост нигоҳ карда гуфт Афзал. фаромӯш накунед ки шумо ҳам аъзои партия ҳастед ва дар киса билети партиявӣ доред. барои ҳамин ҳам ҳар гапро аввал фикр карда сонӣ ба як кас гӯед. Каримов ба дигар тараф рӯ тофта меистод. яъне ки гапи ту барои ман аҳамият надорад гуфтанӣ мешуд, лекин хоҳу нохоҳ гӯш мекард. ба фикрам гуфтушунидимо тамом, гуфт Афзал ва ба назди Мурод рафт. ӯ ҳанӯз дар сари рӯли трактор хомӯш нишаста гап гӯш мекард ва мулзам шудани Каримовро дида дарун дарун шодӣ мекард. ту чаро дар ин ҷо тракторро нигоҳ дошта истодаӣ? пурсид Афзал аз вай. Каримов хомӯш кун гуфтанд. хомӯш кардам. ба инженершона монда бо овози паланд ҷавоб дод Мурод. Каримов албатта ин гапро ҳам шунда буд, вале худро ба карӣ зада ба сӯи мошинааш равон шуд. вақте ки Мурод мотори тракторро аз нав даргиёнда ба кор сар кард, мошини Каримов аллакай хеле дур рафта буд. Афзал ва Шариф амак хомӯшона ба сӯи трактори Нуралло қадам заданд. боби 8. модар дар рӯи ҳавлӣ Расулро дида ҳайрон шуд. вай ришашро покиза тарошида мӯйлаби кӯтоҳ монда буд. дар сараш ҳам ба ҷои арақчину салла телпаки сиёҳи пӯсти баррагин пӯшида буд ва ба назар нисбат ба аввала хеле ҷавон менамуд. чӣ ин қадар нигоҳ мекунед? гуфт вай ба модараш оташин шуда. ман туро боз нашинохта мондам, ҷавоб дод модар. бой мешавӣ. Расул Муродро суроғ кард. ӯ дар хона набуд. ба вай ягон гап доштӣ? пурсид модар. ман ба вай як кори нағз ёфтам, гуфт Расул. чӣ хел кор? аз хомӯш мондани Расул хавотир шуда саросема пурсид модар. кори нағз, гуфт Расул. ёрдамчии мудири амбор дасти рости Ашӯрамак мешавад. ман ба Ашӯрамак маслиҳатро пазонда мондам. вай розӣ шуд. Мурод бачаи саводнок, чаққон, аз дасташ кор мебиёяд, гуфт. Расул бовар дошт ки модар ин гапро шунда хурсанд мешавад ва ӯро дуо мекунад. аммо модар фикр карда монд. намедонист ки дасти рости Ашӯрамак будан нағз аст ё ки бад. дар як тарафи дилаш шубҳае пайдо шуда монд. ман надонам писарам, гуфт модар. ту ба худаш як гап зада бин. хуб, ман ба худаш гап зада мебинам, бо қатъият гуфт Расул. лекин агар ба ин кор розӣ нашавад,
нони худашро насибашро пешбозадагӣ мешавад. шумо ҳам оча ба вай насиҳат кунед. вай якта гапи афзали оқипадарро зудта намекунад. бо афзал маслиҳат кунад, вай албатта немегӯяд. афзал оқипадар шуда чӣ кор кардааст? ҳайрон шуда пурсид биби Солиҳа. расул аз ин саволи модар оташин шуда гуфт: афзал худаш ку оқипадар дигаронро ҳам аз роҳ баровардӣ истодааст. дар маҷлис ба Каримов бар ин як одами ба иззату ба обрӯ ноҳақ часпида як гала моҷаро хезондааст. акнун роҳбарҳои колхоз ҳам албатта дигар одамҳо ҳам аз вай дилхунук шудагӣ. ба ин хел одам шогирд шудани Мурод хуб нест. бо нек шинӣ нек шавӣ, бо дек шинӣ сиёҳ шавӣ. э ҳуши маро худо гирад, гуфт модар саросема шуда. шири ман дамидагист. кампир ба сӯи ошхона давида рафт. расул як лаҳза аз қафои модараш гаранг шуда нигоҳ карда истод. сони ба ошхона омад. модар саросема ба чойгардон ширро бод медод ки дамаш паст шавад. ӯ расулро диду ба ёрӣ ҷиғ зад: биё бачем, дегро бардор. расул латтаеро гирифта дум даронд ва бо он барои он ки дасташ насӯзад, аз ду гӯшаи деги калони шираш дамида истода бардошта ба оташдони дигар беалав гузошт. барака ёбӣ писарам, дуо кард модар. як коса шир кашида диҳам мехӯрӣ? не, шир намехӯрам, гуфт расул ва ба сӯи дар рафт. ҳозир дилам ҳеҷ чиз наметалабад. ман як кӯча бароям, балки ашорамак интизор будагист. ҳа, ба амбор ашорамакат қатӣ чою асал мехӯретон. худо дандон додааст, ризқамонро ҳам медиҳад. оча, гуфт расул бо ифтихор. майлаш ош шавад, хӯретон, гуфт модар ва ба зуд ҷасорат карда илова намуд: агар пулат бошад 1 кило ба хонаам харида биё, бачаҳом мехӯрам. гапи модар чала монду. расул нашунидагӣ бар ин баромада рафт. боби 9. мурод аз кор чунон монда шуда омада буд ки ҳатто хӯрок нахӯрда хобиданӣ буд. чизи ту нағз медидагиро пухта будам, гуфт модар. чӣ? пурсид мурод. тушбера, гуфт модар. ҳозир янгаат ҳаққи туро гарм карда мебиёрад. не, раҳмат очаҷон, илтиҷо кард мурод. монед дарконе, дилам ҳеҷ чиз намеҷӯяд. расул бо пешгоҳи хона ба болиш такя карда чой менӯшид. оча монед, зӯр накунед, ба гап ҳамроҳ шуд вай. мурод равған хӯрда омадагӣ. ҳозир ҳама равған ба тракторчиҳо ку. ӯ сохтакорона хандида монд. мурод гапи бародарашро шӯхӣ пиндошта лабханде карду чизе нагуфт. ма як пиёла чои талхам нӯш, боз дилатро тамоман равған гирифта намонад. расул ба мурод пиёлаи чойро дароз кард. дили мурод чой намекишид. вай аввал пиёларо гирифтан нахост, лекин бародараш гуфт ки чойро гирифта нӯшад, сони гапи мегуфтагӣ дорам. мурод фақат барои хотири бародараш пиёларо аз дасти ӯ гирифта ба рӯи дастархон гузошт. расул нимхел шуда болишро ба рӯи зонуяш ниҳода бовиқорона нишаст ва ба гап даҳон кушод. ашорамак ба мо як некӣ карданӣ шуд. ӯ барои санҷидани таъсири сухани худ аввал ба модар, баъд ба додараш нигоҳ кард. биби Солиҳа ки чӣ будани гапро медонист, сар хам намуда ба дастархон чашм дӯхта менишаст. ӯ фикр намуда мекард ки рафту ҳозир ду бародар гапашон гурехта монад, ҷанг карда монанд, чӣ хел карда онҳоро оштӣ медиҳад? оё онҳо гапи ӯро мегирифта бошанд ё хунашон ҷӯшида гапи модарро ҳам намегиранд? мурод, ин гап ба ту дахл дорад, таъкид намуд расул. чӣ гап будааст? бо дили нохоҳам пурсид мурод. ашорамак туро дасти рости худ карда гирифтанӣ шуд, гуфт расул. ёрдамчии мудири амбор мешавӣ, яъне ки як калиди амбор дар кисии ту мешавад. аз оҳанги гапи расул мурод ҳис кард ки бародараш хеле хурсанд аст. чаро ба ин кор шуморо нагирифтанд? пурсид мурод. агар маро мегирифт ҷон гуфта кор мекардам, гуфт расул. лекин охир дар вақтҳои мактабхонӣ ман муаллимҳо дуруст дарс намедоданд. барои ҳамин ҳам ман чаласавод шуда мондагӣ. ҳе. ӯ ба ҷои он ки хиҷолат кашад ба бесаводии худ иқрор шуда механдид. ҳама айб ба муаллимҳо будастия? мурод низ хандид. албатта айб ба муаллим, бо оҳанги ҷиддӣ гуфт расул. набошад айби ки ба ман дар вақташ дуруст илм надодагӣ. шумо чӯлбачӯл гурехта гардед, айби муаллимҳо чӣ? гуфт мурод. ба ин гапи мурод худаш нафаҳмида ба ҷои ҷароҳати бародараш даст расонда буд.
қариб буд ки сирри махфӣ ӯро барои худ ошкор кунад. расул аз ин гапи додараш дар ташвиш монда буд. даҳонатро пӯшон, гуфт ӯ бадқарз шуда. набошад янг мезанам ки 32 дандонат шикаста ба ҳалқат фурӯ меравад. барои чӣ мезанед? барои ҳамин як гапи ҳазл? бо тааҷҷуб пурсид Мурод. ӯ аз таҳдиди бародараш наметарсед. ту аз ҳад зиёд маҳмадона шудаӣ. ҳа, на калонро писанд мекунӣ, на хурдро. ба таназанӣ гузашт Расул. туро ҳамон афзали оқипадар ба худ шогирд карда аз дину динонатат баровардааст. афзал ба ман ҳеҷ бадӣ накардааст. вай ба ман касбу ҳунар ёд дод, гуфт Мурод. тракторчигиам касбу ҳунар будастия? писқан зада гуфт Расул. ман ҳамин касбро нағз мебинам. оромона ҷавоб дод Мурод. ҳар моҳ аз ин касб чанд ҳазор сум даромад мекунӣ? бо тамассхур пурсид Расул. як муаллими мо гуфта буд ки мақсади одам фақат пул ёфта гов бар ин хӯрда хобидан нест. овозашро андаке баланд карда бо тантана гуфт Мурод. хайр, мақсади ту чист? макорона пурсид Расул. мақсади ман, гуфт Мурод, дар зиндагӣ нони худро ҳалол карда хӯрдан, яъне бо меҳнати ҳалол рӯз гузарондан аст. додарам, ту ҳанӯз хом, пастию баландиро зиндагиро намедонӣ. ба оҳанги насиҳат мегуфт Расул. ту ҳанӯз бача ҳастӣ. барои ҳамин маҳмаддоноӣ накун. фоидаи зарари худро дониста гир. аз сарат каллапӯшро гирифтамону хуб фикр кун. падар аз дунё гузаштанд. мана модарамон ҳам акнун рӯз ба рӯз ҷавон намешаванд. ӯ ба модар як нигоҳ кардамон. биби Солиҳа ба гапи писарҳояш гӯш карда хомӯш менишаст. дили модар ҳанӯз ҳам беқарор буд, зеро хавфи ҷанги бародарон ҳанӯз ҳам кам намешуд. барои ҳамин давом намуд Расул. дар зиндагии модар туро хонадор, ин касро хотирҷамъ кардан дар кор. худат медонӣ ки духтари кас бетӯю бечиз ба хонаи ту омада намешинад. барои ту пул дар кор, молу чиз дар кор. расул маккорӣ карда ба торҳои нозуки дили модараш нохуб мезад. Мурод баъди ин гапҳо қадаре мулоим шуда хомӯшона ба сухани бародараш гӯш медод. ту нағз дон ки аз касби тракторчигӣ давлати зиёд ҷамъ намекунӣ, мегуфт Расул. агар аз паси ин касб бой мешуд, ҳамон афзал бой мешуд. чӣ зиндагии афзал магар ганда аст? расулро бурида пурсид Мурод. марг ба зиндагии вай, гуфт Расул. ҳавлияш лоақл як дарвозаи дуруст надорад. дар як вайрона зиндагӣ мекунад. зану бачааш мудом сарлучу получ. ба ҳар ҳол онҳо аз паси меҳнати ҳалоли падарашон ном мехӯранд, гуфт Мурод. хуб, ту тиронча чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? оташин шуда дуғ зад Расул. агар ба гапи ман надароӣ, минбаъд ихтиёрат ба худат. аз ман ҳеҷ чиз умедвор нашав. ӯ бо қар аз ҷояш хеста ба сӯи дар равон шуд. хотирҷамъ бошед, ман аз шумо ҳеҷ чиз тамаъ намекунам, гуфт аз қафои вай Мурод. ана гапҳои писартонро шунидед? гуфт Расул ба модараш рӯ оварда. ба кай худатон гап зада гап фаҳмонед. вай аз баҳри ману шумо гузарад, мегузарад, ки аз баҳри афзал намегузарад. хок ба сари ҳар дуяшон. ӯ баромада ба сӯи хонаи хоби худаш рафт. модар дар ҷои нишастагиаш фиқ мегирист. Мурод бархеста ба модар наздик шуд. очаҷон, гирья накунед, гуфт вай. ҳоло ягон рӯз ба ошу нони он кас зор шуда намондаем. агар ҳамон як турба орди аз амбор овардаашро миннат кунанд, аз вай нон напазир. ман аз амбор ҳаққи худамро талаб карда мебиёрам. аз ин гапҳои Мурод гирияи модар боз зӯртар шуд. барои чӣ гирья мекунед? илтиҷо мекард писар. ман гумон карда будам ки вай омада ба рӯзгори мо сар мешавад, ба ту саробонӣ мекунад. гирьякунон мегуфт модар. васияти падарат ҳамин буд. монед, гирья накунед очаҷон. бевай ҳам аз гуруснагӣ намемурем. Мурод рухсораҳои модарро сила ва оби чашмонашро пок мекард. аз хонаи ҳамшафат гирияи кӯдак ва овози хазини ситорабону шунида мешуд. ӯ духтарчаашро алла мегуфт. Мурод зӯр зада модарашро таскин доданӣ мешуд. аммо модарро таскин додан кори осон набуд. боби 10. дар бригади афзал 2 ҳафта боз шабу рӯз овози тракторҳо хомӯш намешуд. дар ҳамин 2 ҳафтаи охир тамоми заминҳои бригада
ба киш тайёр карда шуд. қариби бегоҳ осмонро абр гирифта ҳаво дам дода буд. аз ҳамин сабаб таби Афзал хира гардид. агар имшобу пагоҳ борон борад, кишти пахта қафо мемонад. фикр мекарду дар баҳор чигитро як рӯз дер ба замин партоӣ, дар тирамоҳ пахтаро як ҳафта қафо мечинӣ. ӯ роҳравон дид ки трактори Мурод дар мобайни замин истодааст ва ба ҳамон сӯ рафт. Мурод наздик омадани Афзалро интизор шуда, латтаи равғанолуд дар даст дар назди трактор рост меистод. ҳа Муродҷон, барои чӣ инҷо истода мондӣ? пурсид Афзал. ин трактор ҳозир ба ҷояш бурда мемондам. гуфт Мурод, барои ҳамин як чангу чунгҳояшро пок карда аз назар гузаронда, ки ба пои худаш рафта метавонад ё не. хай чӣ хел будааст? Ба пои худаш рафта метавонад? Боз пурсид Афзал. аспи маст барем, кӯбкори тозет ҳам мешавад, гуфт Мурод. Афзал аз ҷавоби шогирдаш хушнуд шуда аз сар то пои ӯ бо ҳавас нигоҳ кард. мӯи сар ва риши зардшатоби Мурод хеле расида буд. Афзал беихтиёр риши худро низ молида дид. риши дурусти расидааш ба кафи дасташ хор барӣ мехалид. аз пагоҳ агар борон наборад, кишти чагит сар мешавад. ин камаш як ҳафта давом мекунад. аммо ришу муяссари ҳамаи аъзоёни бригада расидагӣ, албатта тарошидан дар кор. пагоҳ сартароши калхозро хабар кардан шарт аст, ба саҳро биёяд. дар шипанг ҷой тайёр карда мемонем, гуфт Афзал дар дилаш. ришу мӯйлаби ҳамаро тарошад. ака, пагоҳ борон меборида бошад? пурсид Мурод. балки намеборидагист, гуфт Афзал ба осмони тира назар дохта. кошки намеборид, гуфт Мурод. шигирдро тезтар корида мегирифтем. Мурод аз хавфи борон нисбат ба сардори бригада ҳам зиёдтар дар ташвиш буд, зеро борон борида киш чанд рӯз қафо монад. ба дидори зарнигор расидани Мурод низ ҳамон қадар қафо мемонд. ва ҳолон ки вай кайҳо боз бесаброна интизор аст ки тезтар чигитро коранду ҷавоб гирифта ба якачироғак парвоз кунад. ӯ дилдори худро беандоза пазмон шуда буд. ончунон пазмон шуда буд ки як рӯз не як соат қафо мондан ҳам гаронӣ мекард. хуб, чигитро тезтар корем, баъд тӯй мекунӣ? кунҷковона пурсид Афзал. тӯй неку, шармгинона гуфт Мурод. як кор доштам, аз шумо дусе рӯз ҷавоб гирифта ба якачироғак рафтанӣ будам. ту ҳам мабодо акат бар ин гурехтанӣ набошӣ? шӯхиомез пурсид Афзал. чӣ, акаам гурехта рафта буд? хабар надорӣ? пурсид Афзал. балки ту намедонӣ, лекин ту инро бояд нағз донӣ. ӯ хеле ба мулоҳиза ва ором гам мезад. ту он вақт хурд будӣ. ману акатро баробар ба армия даъват карда будам. акат аз ҳамон вақт ба дашти якачироғак гурехта рафта буд, то ҳозир пинҳон шуда мегашт. акнун ки ба собиқ гурезаҳо ҷазо намедиҳанд, боз омада кори худро карда гаштааст. Афзал сухани охирини худро махсусан таъкид карда гуфт. Мурод ин гапҳоро шунда гӯё сар то ба по дар оташ месӯхт. ӯ сирри Расулро барои худ нав ошкор карда буд. ана барои чӣ ӯ аз кӯчида омадан ба қишлоқи худ метарсидааст? агар насиҳати Ашурамак намебуд, ӯ ҳатто васияти падарашро ҳам иҷро намекард. ана барои чӣ Ашурамак ҳозир замона нақш шуд. акнун касе ба касе коре надорад. натарсида кӯчида омада бемалол зиндагӣ кардан гиред гуфта будааст. чаро маҳз Ашурамак ба вай ғамхор шуда баромаду дигар кас не? маълум мешавад ки Расул бар ин кас ба Ашурамак дар кор будааст. Расул ҳам аз рӯи кор ба вай софдилона хизмат мекунад, қадри некиашро медонад. ӯ маро ба хизмати Ашурамак супурданӣ шудааст. дасти рости мудири анбор кардан мехоҳад. Афзал дид ки Мурод ниҳоят ғамгин шуда ба хаёл фурӯ рафтамон. аз гапҳои худаш пушаймон шуд. мебахшӣ додарам, урз хост ӯ. ман ин гапҳоро ба ту таъна накардам. не ака, шумо нақс кардед ки гуфтед, ҷавоб дод Мурод. ин гапҳоро донистани ман зарур буд, лекин ман намедонистам. аз як палак гуфт Афзал чанд харбуза мерӯяд. таъми ҳар кадоми онҳо ҳар хел. мисли ҳамин аз як падар ҳам чанд хел фарзанд мерӯяд, ки ҳар кадомашон ҳар хел. албатта ту Расул бар ин нестӣ. фарқи шумо калон аст. ман ин гапҳои нохушро барои ҳамин гуфтам ки агарчи талх аст, ба ту дарс шавад. сухани дӯст талх мешавад, мегӯянд, гуфт Мурод. ман барои ин аз шумо ҳаргиз хафа нестам. нақс кардед ки гуфтед. ин хел бошад, биё дастатро де. даст дароз кард Афзал.
мо ҳардуймон бародар ҳастем, дили ҳамдигарро нағз мефаҳмем. онҳо хушнудона табассум карда дасти ҳамдигарро фишурданд. акнун ҷӯра иқрор шав, гуфт Афзал хандида. ману ту ҳамсояи наздик ҳастем. аз баъзе корҳоят ман хабар дорам. ту аз паси ҳамон духтарак ба дашти якачироғак рафтанӣ ҳастӣ. росташ гӯй ки духтаракро ҳамроҳат гирифта меоӣ ё ки худат дар ҳамон ҷо мемонӣ. шумо бало ҳастед ако, хандида гуфт Мурод. дар таги замин мор ҷумбат ҳам медонед. ту ин гапҳоро мону ба саволи ман ҷавоб деҳ. Афзал ҳанӯз ҳам дасти Муродро сар намедод. албатта ман ҳаракат мекунам ки вайро ҳамроҳ гирифта биёрам. агар вай зӯрӣ карду туро гирифта монад чӣ? пурсид Афзал. вай зӯр барояд ҳам албатта гирифта мебиёрам, гуфт Мурод. офарин, хурсанд шуда гуфт Афзал. ин тавр бошад, ҳамин ки чигирро корида шудем, 10 рӯз хоҳӣ 10 рӯз, 1 моҳ хоҳӣ 1 моҳ ҷавоб. онҳо дастони ҳамдигарро боз ҳам сахттар фишурда монданд. поёни қисми дуюм. қисми сеюм, боби якум. ҳаво абрнок ва тира, дашти якачироғак холӣ ва хомӯш. заннигор хаста ва ғамгин буд. духтарак чанд рӯз пеш дилдодии худро гусойлонда ҳоли азоби ҳиҷрон мекашид. рӯзҳо ҳамин ки танҳо монд, Муродро фикр мекард. дар хаёлаш соатҳои дароз бо вай гап мезад, рози дил мегуфт. шабҳо низ то саҳар хобаш намебурд, оҳ мекашид. рӯзу шаб як номро такрор мекард. Мурод, Мурод, Мурод. духтарак ҳаргиз дар хона нишаста наметавонист. дилтанг мешуд. ҳар рӯз чанд бор обро баҳона карда сатил дар даст ба сари чоҳ мерафт ва ба хона хеле ҳаял карда бармегашт. ӯ дар сари чоҳ дасту рӯ шуста бо нӯки рӯймолаш пок менамуд. баъд болои тепачаи наздики чоҳ баромада муддатҳои дароз тамошо мекард. чор тараф дашти холӣ ва ҳамвор буд. гоҳе аз дур ё аз наздиктар рамаи гӯсфандон мегузашт. баъзан чӯпонҳо рамаро барои об ҳай карда меомаданд ва заннигор ҳамин ки наздикшавии рамаро дид, сатилро бардошта ба сӯи хона мерафт. вале аксар вақт ба тамошои духтар ягон ҷонзоде халал намерасонд ва ӯ дашти холӣ то уфуқ тӯлкашидаро бемалол тамошо мекард. ба вай ин холигӣ ва хомӯшии атроф ниҳоят маъқул буд. ӯ худро озод ҳис мекард. бори духтар даме ки ба хаёлҳои худ ғарқ шуда дар болои тепача меистод, аз дур рамаи калони гӯсфанд намудор шуд. рама ба сӯи чоҳ меомад. лекин ду чӯпон пеш гузашта серкаҳоро ба сӯи чоҳ баргардонданд. акнун рама ба чоҳ бисёр наздик нашуда аз паҳлӯи он гузашта мерафт. заннигор ин дафъа бархилофи одаташ баробари наздик шудани рамаи гӯсфандон ба хона гурехта нарафт. баръакс тамошо карда истод, чунки чӯпонҳо сари рамаро аз тарафи чоҳ гардонда буданд. чӯпонҳоро заннигор нашинохт. инҳо чӯпонҳои мо не, мегуфт ӯ худ ба худ. ҳамсояҳо бошанд дар кор. гӯсфандҳояшонро ба чарогоҳи дуртар бурда истоданд. рама гузашта рафт, аммо як марди ассавор ки аз паси рама меомад, барои худ нарафта ба сари чоҳ равон шуд. заннигор ба сӯи худ омадани ин марди бегонаро дида хост ки обашро гирифта ба тарафи хона гурезад, аммо марди аспакӣ ба заннигор фурсати гурехтан надода зуд ба сараш расида омад. вай аспи шабранги худро ба заннигор чунон наздик овард ки гумон мекардед духтаракро ҳозир маҷақ мекунад. заннигор бо ҳарос ҷаста 2 қадам дур рафт. оби сатили дар дасташ буда такон хӯрда рехт ва домани куртаву пойҷомаашро тар кард. шумо магар чашм надоред? бо ғазаб ба аспакӣ теғ кашида нигоҳ кард духтар. чашмони зебои ӯ дар ин ҳолат боз ҳам зеботару фаттонтар буданд. тарсиду духтарам? ҳир карда хандид марди афсавор. ман шӯхӣ кардам. шӯхет сарата хӯрад. гӯён духтар аз башарии мард бо нафрат рӯй гардонда оби боқимондаи сатирро ба замин пош дод. сони сатирро ба як сӯ гузошта ба ғижим кардани домани куртааш машғул шуд. марди афсавор аз шӯхии худ қаноатманд ҳанӯз ҳир хандида, вале ҳар як ҳаракати духтарро ҳушёрона таъқиб карда меистод. ӯ марди миёнсоли бардаму бақуввате буд. сараш беандоза калон, рухсораҳояш сергӯшти барҷаста ва талоқ бар ин сип сиёҳ буд. чашмонаш дар байни милкони сергӯшташ чунон гӯр шуда буданд ки ба зӯр менамуданд. гардани кӯтоҳи ғафс, китфони васеъ ва сандуқи дили дамида баромадааш ҷуссаи ӯро дар болои асп хеле бузург нишон медод.
лекин дар асл ӯ як марди қадпасти ғалчае буд. ин мардро дар дасти якачироғак кам одам мешинохт, лекин номи ӯро хурду калон ҳама медонистанд. ӯро қиличбек мегуфтанд. вай писари дузди машҳур Самадбек буд. дар дасти якачироғак модарон бачаҳои шӯхи худро бо номи бадвоҳимии ҳамин дӯст тарсонда мехӯбонданд. мӯйсафедҳо бо ҳасрат мегуфтанд ки Самадбекро ҳукумат бурда парронда бошад ҳам дар дасти якачироғак ҷои вай холӣ намонд. ҷои ӯро писараш Қиличбек гирифтааст. Зарнигор низ дар бачагиаш ба номи Самадбек метарсонданд. аммо ҳозир духтар аз куҷо медонист ки ин марди дар рӯ ба рӯяш аспсавор истода писари ҳамон Самадбеки машҳур мебошад. ту чӣ ном дорӣ, духтареки хушрӯ? пурсид Қиличбек сар то пои духтарро ба чашми харидор аз назар гузаронда. номи ман ба шумо чӣ дар кор? бо қар гуфт Зарнигор. охир гуфтамонӣ нағзия рафту ман туро келин карданӣ шавам. чӣ хел меёбам? маҳкорона зери лаб хандид Қиличбек. Зарнигор дигар ҷавоб надода сатилашро аз нав об пур карду ба сӯи хона рафтанӣ шуд. ҳой духтари мусулмон, ба ман об надода меравӣ? гуфт Қиличбек. ана дар лаби чоҳ дулча истодааст-ку, худатон фаромда нӯшед. духтар рафтанӣ шуд. не духтареки хушрӯ. Қиличбек аспро пеш ронда сари роҳи духтарро банд кард. кори дунё ин хел намешавад. ту лоақл 30 соли маро, риши маро бояд иззат кунӣ. ӯ риши ғафси сип сиёҳӣ худро қабза карда нишон дод. духтар рӯяшро ба дигар сӯ тофта ба ноки рӯмолаш пӯшонда хандид. канӣ зуд бош, ман вақт надорам. сатилро мону ба ман об деҳ. ба сари духтар қамчин дар даст истода амр дод Қиличбек. Зарнигор ҳайрон буд ки ин марди бегонаи шубҳанок об диҳад ё не. агар ӯ аз аввал муомилаи дағал накарда ба нағзи об мепурсид, албатта Зарнигор 1 дӯлча не 10 дӯлча об нӯшад ҳам гирифта медод. аммо ҳоло духтар беҷо шуда истодани чашму ҳаракатҳои ин мардро дида бадгумон шуда буд. ӯ ноилоҷ сатилашро ба замин гузошта ба марди роҳгузар барои савоб гуфта об доданӣ шуд. аммо Қиличбек об нӯшиданӣ набуд. об барои духтарро ба худ наздиктар овардан ин баҳона буд. Зарнигор духтареки соддаи даштӣ барои савоб ба дӯлча об оварда ба Қиличбек дароз намуд. Қиличбек ба ҷои он ки обро гирад, аз банди дасти духтар сахт қапид ва хост ки мисли кӯбкоритозие ки дар кӯбкорӣ бузро зада мегиранд, бо шаст бардошта ба болои асп гирад ва бигрезад. вале оби дӯлча ки дар дасти духтар буд ва нохост ба чашми бинии ӯ пош хӯрд ва ӯ беихтиёр як ларзиду дар ҳамон як сония дасти бадқасташ андак суд шуд. ҳамин дам Зарнигор дар талвоси ҷон дасташро ва аз номи бало халос кард ва бо тамоми овозаш додгоён ба сӯи хонаашон ки хеле дур буд гурехт. лекин Қиличбек низ аз ҷумлаи одамоне набуд ки аз кардаи худ зуд пушаймон шуда меравад. ӯ ба осонӣ аз қасди худ баргаштанӣ набуд. вай акнун ба мақсади духтарро ҳангоми гурехтанаш якбора чанг зада гирифтан аз қафо асп тохта омад. вале ҳамин ки китфони Зарнигорро ба нишон гирифта чанг зад, духтар худро ба замин партофт ва чанги Қиличбек ба ҳаво хӯрда аспаш бо шасти тамом аз паҳлӯи Зарнигор гузашта рафт. аммо Қиличбек ҳанӯз ҳам аз қасди худ баргаштанӣ набуд. ӯ боз ба сари духтари ба замин афтода асп тохта омад. ӯ ба болои асп ваҳшиёна хаш мекард ва дандон мехоҳид. Зарнигор аз даҳшати болои ба сараш омада ҳушёр шуда боз хеста гурехт. Қиличбек ба зудӣ аз қафо расида ба вай чанг зад, лекин Зарнигор чап дода халос шуд. аммо Қиличбек акнун ба вай зуд ҳамла мекард. духтар беҳушу бехаёл мегурехт. ниҳоят Қиличбек ба вай боз як чанг зад. ин дафъа дасташ ба сари духтар расид. Зарнигор худро дар болои хору хас партофт. ба дасти Қиличбек танҳо рӯймоли духтарак монд. вай рӯймолро гирифтааст, арақи сару гарданашро пок кард ва мамнун шуда ба сӯи духтар ҳир хандида нигоҳ мекард. ой духтар, маро Қиличбек мегӯянд, донистамон. аммо духтар гӯё нашунда бошад пас гашта нигоҳ ҳам накард. ӯ сатили холӣ дар даст тез мерафт ва то рафт аз Қиличбек дур мешуд. Қиличбек то аз назараш пинҳон шудани духтар нигоҳ карда истод. сони асп тозонда аз паси кори худ рафт. боби 2. Зарнигор ин воқеаро дар хона ба ҳеҷ кас гуфта наметавонист. ӯ номи Қиличбекро шунида ба даҳшат афтода буд. духтар хуб медонист ки падарандараш Султонхоҷа ба ҷинси мард қатъи назар аз ки буданаш вохӯрдану гап задани вайро фаҳмад, бе ҳеҷ пурсишу тафтиш рӯзашро сиёҳ мекунад. дар хонадони онҳо занон аз тарси Султонхоҷа
حتی از چوپانهای شناس روی پناه میکردند. به خانه مهمانی مردی نآید، شوخی و خنده آن طرف ایستاد. حتی اندک با آوازی بلند گپ زدن و یا به همدیگر را با آوازی بلند جیغ زدن زنها ممکن نبود. اگر آواز زن را مردی نامحرم شنود، این گناه عظیم دانسته میشد. زننگار قرار داد که با قلیچبک واخوردن خود را در خانه به هیچ کس، حتی به مادرش نمیگوید، زیرا او به مادرش هم باور نمیکرد. مادرش از ترس سلطان خوجه این سر را اصلا پنهان داشته نمیتوانست. لیکن قلیچبک چیکار میکرده باشد؟ بلکه وی از پس زننگار نمی آمدگی است. اگر باز زننگار را سوراخ کرده یا برای دزدیده بردن پنهانی بیاید چی؟ وی مردک گنده، از دست وی هر کار میآید. خود به خود میگفت زننگار چی باید کرد؟ زننگار هرچی باد و باد گفته این سر را به کسی نگفت، ولی برای دویم باره به چشم قلیچبک نافتیدن خود را احتیاط کرده میگشتگی شد. او اکنون مثل پیشینه به هودوی بیرده آب را بهانه کرده و سر چاه نمی رفت. اگر مبادا او را برای آب فرستند به چهار طرف نگاه کرده می رفت و آب را می گرفت و به سوی خانه می گریخت. دیگر وقت هرگز از خانهشان دور نمی رفت. خصوصا شبها اصلا بیرون نمی برآمد. همیشه چنین گمان میکرد که قلیچبک از سوار در پس خانه او را پاییده ایستاده است و همین که برآمد گرفته میگریزد. اما به همین این احتیاطکاری ها از تعقیب قلیچبک به آسانی خلاص شدن زننگار ممکن نبود. قلیچبک در حقیقت هم به یک دیدن عاشق شده بود و اکنون برای به دست درآوردن زننگار جد و عهد میکرده بود. یک بیگاهی پیش از فرو نشستن آفتاب، زننگار برای آب برآمده از دور دید که در سر چاه دو مردی از سوار می‌نمود. زننگار آنها را دید و در جایش شق شده ماند. او اسب قلیچبک را از دور هم باشد شناخته بود. دخترک نه پیش رفتن را می‌دانست نه به عقب گشتن را. اسبسکی‌ها راست به سویش اسب تازانده آمدن گرفتند. زننگار به هوش آمد و پس گشته گریخت و خود را به یکی از خانه‌ها زد که مادرش طبق در دست از آنجا می‌برآمد. در همین دمی در دختر و مادر به هم برخوردند و طبق از دست مادر پریده برای خانه به بالای نمد افتاد و خیریت که نشکست. مادر وجاهت دخترش را دیده در حیرت مانده بود. ها با تو چی شد؟ دو اسبکی پیش کرده آمده ایستاده است. در حالتی که نفسش گرفته بود کنده جواب داد دختر. کیان آنها؟ برای چی تو را پیش کردن؟ و گپی دخترش چیزی نفهمیده میپرسید مادر. نمیدانم اوچه جان. خدا به کنج خانه گرفته گریه میکرد زننگار. در این فرصت از پس خانه سیاه صدای سومی اسب‌ها، بعد آواز غفص و واهمانگیز قلیچبک شنیده شد. ها در اینجا یگان کس هست یا نه؟ وای مردم آمدن. گویان زننگار خود را به آغوش مادرش پرتافت. دمشین آواز را نبرار تاکید کرد مادر و خودش از تیزی خوددار به بیرون نگاه کرده ایستاد. اسبکی‌ها در رو برای خانه بودند. مادر بی‌ملال آنها را دیده میتوانست. هر دو نیز مردهای ناشناس بودند و شوپناگ مینمودند. دل مادر نیست از ترس سخت لرزید. از کدام یک خانه سلش را سراسیمه به سرش پیچانده سلطان خوجه برآمد. او را دیده قلیچبک زود از اسب فرآمد و لجام اسبش را به همراهش داده و پیشواز موی سفید رفت. مرد دیگر نیز از اسب فرآمده از قفای وی لجام اسبها را به دست گرفته میآمد. قلیچبک دو دست به سر دل نهاده به سلطان خوجه سلام داد. موی سفید برای واخوردی دست دراز نمود. قلیچبک نیز سرش را اندکی خم نموده دو دسته دست سلطان خوجه را گرفت و با اخلاص بوسید. همراهش مرد قد بلند دبنگ نیز همین کاری قلیچبک را تکرار کرد. خوش آمدید دیگه تا، گفت سلطان خوجه. به خدمت شما تیاریم. نه ما بندگان گناهکار خدا هستیم، گفت قلیچبک گویا از کرده های خود پشیمان شده. به نزد سلطان خوجه عذرخواهی آمده باشد. برای ما دعای شما پیرم غنیمت است. در این اطراف یگان احسانی به شما برابر می آمدگی نیست. همه ما به شما پیرم اخلاص کامل داریم. خاک این درگاه را به چشمان مالی می ارزد پیرم. سلطان خوجه با کبر و غرور از کیسه یکتاش تسبیح برآورده دانه گردانده می‌ایستاد. او قلیچبک را نقص میشناخت و حالا به خودش اخلاص داشتن این زاده دزد راهزن را دیده از ته دل خوشنود شده بود. خیر به خانه مرحمت کنیدتان، تکلیف نمود سلطان خوجه. او به قلیچبک راه داد که پیش گذرد. نه پیرم، از شما پیش قدم ماندن من گناه است، گفت قلیچبک. سلطان خوجه ممنون شده خودش پیش درآمد و مهمان‌های ناخوانده از قفایش رفتند. مادر که همه این معامله بین سلطان خوجه و قلیچبک را از تیرزه دیده می‌ایستاد خدا را شکر به خوبی انجام یافت. گویا یک نفسی آزاد کشید. اما دل زننگار هنوز آسوده نمیشد.
вай аз Қиличбек дар хавотир буд. боби 3. он шаб Султонхоҷа Қиличбекро зиёфат кард. як бузи фарбияшро кушта фармуд ки ҳамашро то каллаву подшоҳиаш ба дег андозанд. аз олиҳиматӣ ва марҳамати соҳибхона меҳмонҳо низ хурсанд буданд. онҳо фаҳмиданд ки на фақат Қиличбек ба эшони Султонхоҷа, балки эшони Султонхоҷа низ ба Қиличбек ихлос доштааст. пас аз он ки таомро хӯрда дастархонро ғун доштанд, Қиличбек ҳамроҳашро оҳиста нихта карда монд. яъне гап занд. марди дабанг ки миёнрави Қиличбек буд, ба сари ду зону нишаста як гулӯ афшонд ва сонӣ ба Султонхоҷа муроҷиат карда ба гап даромад. пирам, акнун арзи моро як шунавӣ. марҳамат, марҳамат, гуфт Султонхоҷа тасбеҳ дар даст дурусттар нишаста. ӯ кайҳо боз интизори ҳамин арра гӯшт ба қимор буд. ҳатто аз кашолкории меҳмонҳо як дараҷа ба ташвиш буд ки чаро онҳо мақсади ин ташрифи худро нагуфта истоданд. пирам, аз даргоҳи шумо ҳеҷ кас ноумед бар намегаштааст. гӯён давом дод миёнарав. мо ҳам умедвор ҳастем ки шумо моро низ аз ин даргоҳи муборак ноумед карда намеронед. Султонхоҷа дар ҳолате ки ба хайрол рафта риши ғулии бадвоҳимаашро мемолид беихтиёр. иншоаллоҳ, иншоаллоҳ гуфтамон. пирам миёнрав барои ҷалб кардани диққати соҳибхона андаке таваққуф карду гуфт. ҷаноби Қиличбек ба остонии шумо бо нияти нек омаданд. ҷаноб мехоҳанд ки шумо ин касро ба фарзандӣ қабул кунед. Султонхоҷа аз ин гап гӯё бадқасд шуда ба Қиличбек теғ кашида нигоҳ кард. Қиличбек аз рӯи одоб сарашро андаке хам намуда хомӯш менишаст. аммо вай ҳоло ба ранҷидану хурсанд шудани пираш кор надошт. вай ба ҳар ҳол эҳтимол тайёр буд. вай қарор дода буд ки ба ҳар воситае ки набошад, хоҳ ба зӯрӣ, хоҳ ба зорӣ, хоҳ ба зар, духтарро ба даст дарорад. гӯё ишқи духтарак аз ҷигараш зада буд. Султонхоҷа низ дар макру ҳилла аз домодшавандааш намемонд. ӯ аллакай пай бурда буд ки гап дар болаи духтари o'gayаш Зарнигор рафта истодааст. ӯ кайҳо боз ният дошт ки духтарро ба ягон каси мувофиқи таб дода қалини нағзака гирад. агар ҳанӯз ин хел каси дастгушоди мувофиқ ёфт нагашта буд. бинобар ин хостгории Қиличбек ба Зарнигор Султонхоҷа дар таги дилаш шодӣ мекард, вале дар зоҳир инро маълум намекард. охир духтари мо ҳоли хеле хурд аст, гуфт ӯ. мо фаҳмидем ки синаш ҳозир 18 раппа расо будааст, таъкид кард миёнарав. аз рӯи қонуни ҳукумат ҳам ба 18 солагӣ никоҳ рӯйравост. калимаи беҷо гуфта шудаи қонунро шунида Султонхоҷа ришха намуд. ҷанобашон бояд донанд ки, гуфт вай, ҳарифашро мулзам карданӣ шуда. аз рӯи қонуни ҳукумат духтарро ба марди калонсол, алалхусус зану бачадор ба болои палонҷ ба шавҳар додан ҷиноят аст. агар ба ҷои миёнрави Қиличбек каси дигар мешуд, баъди шунидани ин суханҳои Султонхоҷа балки мулзам шуда мулоҳиза мекард. лекин миёнрави Қиличбек аз ҷумлаи мулзам мешудагон набуд. вай ба алав партоед намесӯхту ба об партоед хушк мебаромад. вай дар хусуси қонуни фикри Султонхоҷаро шунида ба Қиличбек рӯ оварда бо завқ ҳир хандид, вале Қиличбек намехандид. вай дар дилаш гуфтугузори Султонхоҷаву миёнрави худро бемаънӣ шуморда асабонӣ шуда буд. вай мехост ки миёнрав ба Султонхоҷа мунозира накарда кушоду равшан савдо кунад. вай тобу тоқати мунозираву гапгузаронӣ надошт. пухта гап занед эшон, луқма доду. миёнарав ки мизоҷи Қиличбекро хуб медонист, барои ба худ омадани ӯ ҳамин як ишорати хоҷаинаш бас буд. пирам, аз гуноҳи ман гузаред ки ба шумо дар хусуси қонун мунозира кардам, гуфт миёнарав ба Султонхоҷа муроҷиат карда. акнун гап ҳамин ки ӯ ба Қиличбек як нигоҳ карда боз давом кард. қонуни ҳукумат барои худашу, корҳои мо ҳам борои худ аст. ман ба духтари шумо пирам ба нияти нек хостгор шуда омадем. мо ба ҳамаи шартҳои шумо розӣ ҳастем. ҳарчи хизмат дошта бошед, ҳарчи талаб дошта бошед, марҳамат гӯед, шунавем. олиҳиматии ҷаноби Қиличбекро шумо албатта бояд шунида бошед, нағз медонед, таъкид кард миёнарав. акнун сухан ба шумо пирам. Султонхоҷа фикр карда монд. ӯ хуб мефаҳмид ки гапҳои миёнарав маънии чуқур доранд. яъне ки ба хубӣ розӣ шав, мол мегирӣ, агар не аз худат гила кун. олиҳиматии писари роҳзан ба худат маълум. ман розӣ, гуфт Султонхоҷа. ба ҷавоби Қиличбек бар ин йигит як духтар не 10 духтар медоштан медодам. Қиличбек ва миёнрави ӯ миннатдорона таъзим намуданд. пирам, боз ба гап даромад миёнарав. вақт ҳам хеле дер шуд, мо бояд баргардем.
барои ҳамин марҳамат карда шартҳои худро гӯед. Султонхоҷа мамнун табассум намуда аввал ба рӯи Қиличбек ва сони ба миёнарав синатчукунон нигоҳ карда гуфт: ман ҳеҷ шарт надорам. Як духтар бошад, ба ҷаноби Қиличбек беҳеҷ шарт бахшидам. Қиличбек ва миёнарав боз тазим намуданд. Баъд миёнарав гуфт: ба ҳар ҳол, барои чӣ хел гузарондани тӯй маслиҳат ва шартҳои худро мегуфтед хуб мешуд. Тӯйро чӣ хеле ки ҷаноби Қиличбек хоҳанд, ҳамин тариқа мегузаронем, гуфт Султонхоҷа. ҷаноби Қиличбек ошиқ ҳастанд. Хандида гуфт миёнарав: ошиқ сабру тоқат надоранд. Агар ману шумо тӯйро ҳарчи тезтар гузаронем, ҷаноби Қиличбек ҳамон қадар хурсанд мешавад. Марҳамат, рӯзи тӯйро муайян кунед, гуфт Султонхоҷа низ хандида. имрӯз сешанбе буд. фикр карда ҳисоб карда монд миёнарав. тӯйро рӯзи ҷумъа ё ки шанбе гузаронем чӣ хел мешавад? хоҳ ҷумъа, хоҳ шанбе, фарқаш кам, гуфт Султонхоҷа. лекин аниқ кардан дар кор ки кадом рӯз. инаш ба ихтиёри шумо, гуфт миёнарав. хайр, рӯзи шанбе. омин. фотиҳа дод Султонхоҷа. ҳама даст ба рӯ кшиданд. акнун як илтимос, гуфт миёнарав. ҷаноби Қиличбек тантанаи калонро бад мебинанд. барои ҳамин овозуи дарвоза кардан шарт набудагист. дар ин замона аз тӯи калон фоида намебинед. мардуми муфтихур шикамашонро сер карда хӯрда мераванду аз ақиб лаънат ҳам мекунанд. ҳеҷ кас миннатдор намешавад. Султонхоҷа ба ин талаб низ зуд розӣ шуд. вай медонист ки ба ивази ин аз Қиличбек қалини дуруст мегирад. акнун шумо марҳамат карда талаби худро гӯед, ҷаноби Қиличбек шунида раванд. боз луқма дод миёнарав. ман олиҳиматии ҷаноби Қиличбекро медонам, хушҳолона гуфт Султонхоҷа. барои ҳамин ҳам ҳеҷ чиз талаб намекунам. лекин ин кас ба ҳар чиро ки оварда ба мехи мо бандан, аз они мо аст. барои маслиҳати тӯй бошад, шумо вай ба миёнарав муроҷиат мекард. фардо боз як ба назди мо биёед, дурусттар маслиҳат мекунем. Қиличбек ва миёнарав ин гапи соҳибхонаро ба маънои аввал меовардигатро биёр, ман бинам. сони дар хусуси тӯй маслиҳат мекунем, фаҳмида буданд. ҳангоме ки онҳо рафтанӣ шуданд, Қиличбек ба миёнарав гуфт ки аспи вайро аз мех накушояд. ҳар чӣ ки ба ин мех баста шуд, аз они пирам мешавад. шӯхиомез хандид Қиличбек. Султонхоҷа мамнун буд. боби 4. Зарнигор шаби дароз хобида натавонист. аз меҳмондории имшабии падарандараш ниҳоят дар ташвиш буд. аз дилаш ҳар хел гумонҳои бад мегузашт. гаштаю баргашта фикр мекард ки рафту падарандараш ба молу чиз фирефта шуда ӯро ба Қиличбек доданӣ шавад, чӣ кор мекунад. ӯ якпоси шаб дар берун ғулдур гуфтугӯи мардҳоро шунида оҳиста ба модараш нигоҳ кард ки сахт хобидааст. духтар мехост гапҳои онҳоро дурусттар гӯш карда фаҳмад ки дар чӣ хусус, балки дар бораи Зарнигорро ба Қиличбек додану надодан гап мезананд. аммо дар хона аз ғудури мардҳо ягон маънӣ фаҳмидан намешуд. дили Зарнигор ба танг омад. вай аз ҷояш хесту аз тирезачии хона ба берун нигоҳ карда истод. моҳи мунир рӯи ҳавлӣ ва тамоми дашти ҳамворро рӯз бар ин равшан мекард. Зарнигор дар рӯи ҳавлӣ рост истода гап задани 3 мардро ба хубӣ дида метавонист. вай аз байни ин 3 мард падарандари худро ки ба сараш саллаи сафед дошт дарҳол шинохт. мардҳои дигар меҳмонҳо буданд. меҳмонҳо байни худ чӣ ишорае карданд ки ба соҳибхона кимчое гуфтанд. сони аз Султонхоҷа фотиҳа гирифта ҳарду ба як асп савор шуда рафтанд. Султонхоҷа баъди онҳоро гуселондан ба назди яккамехи калон ки он ҷо аспи шабранг бастагӣ буд рафт. гардани аспро сила кард. ёлҳои онро ба ангуштонаш шона зада монд. пас аз он дари ошхонаро кушода аз он ҷо ба лаган ем оварда ба пеши асп гузошт. ҳамаи ин корҳои падарандарашро Зарнигор мисли он ки кас дар саҳна барои артистро тамошо мекунад аз тиреза дида меистод. ӯ нағз медонист ки Султонхоҷа на шабу на рӯз одати ба молҳо бо дасти худаш ем оварда додан надошт. ин корҳоро дар ҳавлӣ ҳамеша дигарон мекарданд. Зарнигор ҳайрон мешуд ки чаро имшаб Султонхоҷа ба ин аспи меҳмон маҳз худаш ем бароварда дод. охир вай то ин вақт ман эшон ҳастам гуфта аспи ягон меҳмонро худаш гирифта намебаст ку? чаро имшаб худро ин қадар паст гирифта ба аспи як меҳмони нохонда худаш ем бароварда дод? албатта дар ин ҷо як сирре ҳаст. бояд бошад балки Қиличбек ин аспро ба ҷои қалин монда рафтагист. аз дил гузаронд Зарнигор ва ин фикр ба худаш ба даҳшат афтод.
نه نخود سلطانخواجه مرا به همین اسب عوض کرده باشد. زنگار آن شب به این گمان خود باور نمیکرد، اما پگاهی معلوم شد که وی خطا نکرده بوده است. پگاهی سلطانخواجه به تگ در آشخانه آمده بیکچه را سوراخ کرد. در این خاندان مادر زنگار به غیر دخترش همه بیکچه میگفتند. مادر زنگار دستان ترش را زود به دامن کورته‌اش پاک نموده از آشخانه برآمد و در روبروی شوهرش گناهکارانه سر خم کرده ایستاد. مژدگانی ده بیکچه، گفت به وی سلطانخواجه، وقتی دخترت کشاده شد شب فاتحه دادم. بیکچه سرسخت که برای وی یک این خبر ناگهانی بود نمیدانست که چی جواب گوید. وی هیچگاه به چشم سلطانخواجه راست نگاه کرده نمیتوانید، به گپگردانی جرأت نمیکرد. به شما مبارک باشد، آخر شما به جای پدرش هستید، گفت بیکچه در حالتی که دست و پایهایش از هیجان میلرزید و از چشمانش اشک روان شد. اکنون تیاره توی را دیدن گیر، گفت باز سلطانخواجه و یک گلو افشانده علاوه نمود. روز شنبه توی زنهای دیگری خاندان نیز آمده همه در قفای بیکچه جمع آمده ایستاده بودند و هر سخن خوجینی خود را با دقت میشنیدند. زرنگار از همه قفا خود را از چشم پدراندرش در پشت زنها پناه کرده می‌ایستاد. داماد کی دادیش؟ جرأت کرده پرسید زنی کلانی پلانچی بیکچه. وی در اویله نسبت به دیگرها یک درجه امتیاز و حقوقهای زیادتر داشت، برای همین هم کمی بجرأت‌تر بود. تو با داماد چی کار داری؟ از کنجکاوی زنش بینهایت آتشین شده گفت سلطانخواجه، تیاره توی رو بین، هم تو کویت دادیش، گفت باز زنی کلانی، لیکن ما هم فهمیم دید. همین را فهمید، عقلتان زیاد می شود. با زرخنده پرسید سلطانخواجه، داماد قلیچبک پالوان، فهمیدی؟ زنها با شنیدن این نام همه شخ شده خاموش ماندند. حتی زنی کلانی هم دیگر به دهان گشودن جرأت نداشت. در عین همین حالت کسی از قفا با آوازی بلند و برا، نه من وی را نمیخواهم، گفت و هنگ به گریه درآمد. از این اعتراض روی راست و جرأت ناگهانی همه زنهای دیگر به دهشت افتاده بودند. همه به اختیار به عقب روی گردانده و زنگار نگاه کردند. دختر با دو آستین وسیعش رویش را پناه کرده با علم میگریست. سلطانخواجه در تسبیح در دست سراسیمه شده به سوی زنگار دو سه قدم نهاده نزدیک آمد. زنها همه عقب رفته دختر اسیانکار را تنها گذاشتند. اوی دخترم، با تو چی شد؟ آرامانه پرسید سلطانخواجه. وی میکوشید که در ظاهر خود را آرام نشان دهد، ولی حالا هم از وجاهت وی میدیدند که به حیوان درنده تبدیل یافته ایستاده است. حاضر دندانهای اشکی خود را غچیراست زنانده دخترک را پاره پاره خواهد کرد. دختر جواب نداد. سلطانخواجه تسبیح را به کیسه جامه سرپختش انداخته هر دو دستش را خالی کرد. ثانی چالاکانه دست زنگار را داشته به دست دیگرش برای دختر یک شپاتی آبدار زد. از ضرب شدت سر دختر به یک سو خم شده رفت. جای زرخوردی روی او اول خونش گریخته سفید شد و همان لحظه صبح جوشیده برآمد. لیکن اکنون دختر گریه نمیکرد. او باز هم جسورتر شد. با چشمان وحشی پدراندرش راست نگاه کرده زده کشتم، من به وی نمیرسم، من پسر راهزن را نمیخواهم گفت. سلطانخواجه جوسه خراب دخترک را سخت سلقانده با غضب تله داده فرستاد. جوسه خردکک به مسافه 3-4 قدم پریده به زمین افتاد. سلطانخواجه اکنون رفته او را لگدکوبی کردنی بود که مادر زارش بیکچه یعنی زنی خردی خود را به مابین انداخته پیش راه شوهرش را گرفت. از خدا ترسید داداش، اگر کشتنی باشد اول من کشید. زاری میکرد بیکچه، من نمیمونم که او را کشید. خوب گفت سلطانخواجه نفس خود را یک راست کرده، اول تو را کشم. خوب اول تو را میکشم. و به میان بیکچه یک نگاه زد. بیکچه سخت تکان خورده و زمین افتاد، ولی همان لحظه با حول جان زمین را خنجال کشته برخاست و باز بر روی شوهر ایستاده گفت زن خدا بخبر، زن جزای تو را خدا الهیم دهد. سلطانخواجه به زنهای دیگر نگاه کرد. در آنجا به غیر زنی کلانی با 3-4 زن و دختری چوپانهای دیگر نیز بودند. به نظر سلطانخواجه ناگهان چنین نمود که حالا همه آنها برای حمایه بیکچه پیش آمده ایستادند و حاضر همه یکباره به وی در میافتند. شما همه‌تان عجینه های خدا زده، بانگ زده گفت سلطانخواجه، از نظرم گم شوید. زنها حیران بودند که چیکار کنند، گریخته روند یا که ایستند.
ҳама ба якдигар нигоҳ мекарданд. Бикача миёнашро ду даста фишурда ба замин нишаст. агар зарднигор давида омада аз кечи ӯ намегирифт, рӯйнокӣ ба замин меафтид. аҳволи вай хеле вазнин буд. занҳои дигар низ ҷазорат пайдо карда ҳама ба сари бикача ҷамъ шуданд. аз ҳуш рафта истодааст. рафт оби хунук биёр, гуфт зани калонӣ ба як духтар. духтар ба сӯи ошхона давида рафт. бардоретон, ба хона бурда мехобонем, гуфт як зани дигар. занҳо бикачаро ба рӯи даст бардоштанд. султонхоҷа ки то ҳанӯз хомӯш ба кори занҳо нигоҳ карда месод, паст гашта рафт. боби 5. зани калонии султонхоҷа гавҳарбону. агарчи тамоми чизу чораи рӯзгор дар дасташ буд ва ҳуқуқи зани хурдӣ аз ҳуқуқи хизматгор зиёдтар набуд, бо вуҷуди ҳамин бикачаро, зани хурдиро дида наметавонист. гавҳарбону зани қоматбаланд, ситорагар ва синаш аз чил гузашта бошад ҳам хеле дилкаш буд. бинобар ин ба болояш зан гирифтани султонхоҷа ба вай алам мекард. бикача аз гавҳарбону ҷавонтар буд ва ҳусну латофат ҳам бартарӣ дошт, вале ҳеҷ вақт барои султонхоҷаро аз дасти палонҷаш зада гирифтан ё ин ки ба рӯзгори вай соҳиб шудан кӯшиш намекард. ӯ худро дар ин хонадон ҳамеша бегона ҳис мекард ва бо дили нохоҳам бечораҳолона зиндагӣ мекард. лекин султонхоҷа аз он рӯзе ки бикачаро ба хонаш овард, аз зани калонӣ як дараҷа хунук шуд. албаски бикача ҳам ҷавонтар, ҳам зеботар ва ҳам фурӯтан буд. султонхоҷа бештар ба вай майл мекард. ин рафтори шавҳар зани калониро ниҳоят дар ташвиш монда буд. вай метарсид ки ин кор ин зай рафтан гирад. султонхоҷа мумкин аст ки тамоман ба зани хурдӣ дода шавад ва ӯро ҷудо карда партояд. гавҳарбону зани бадҳифз ва бадрашке буд. хусусан вақтҳои келини нав будани бикача агар султонхоҷа ду шаб болои ҳам ба хонаи вай равад, гавҳарбону шаби дароз хоб накарда дар атрофи хонаи зани хурдӣ тор метанид. аз тарқиши дару тиреза поида нигоҳ мекард. ҳатто кор до ҳамин дараҷа расид ки зани калонӣ шаб ки шуд ба хонаи бикача даромда то пеш накунанд намебаромад. барои ин кораш аз султонхоҷа чанд бор шатта ҳам хӯрд, лекин шатта ҳам ба вай таъсир намекард. оқибат султонхоҷа маҷбур шуд ки ба вай созиш кунад. тамоми чизу чораи рӯзгор аз они ту, гуфт вай ба вай султонхоҷа. соҳиби рӯзгор ту ҳастӣ. бикача зани бечора будааст, вай дастнигари ту мешавад. вай чӣ хел зани бечора будааст ки дастнигари ман мешудааст? оби дида рехта бо алам мегуфт зани калонӣ. охир вай шавҳари маро кашида гирифта тамоман аз они худ кард ку. ин корҳо муваққатӣ мешавад я? хандида гуфт султонхоҷа. охир вай ҳам зани ёш. не, ё ҷавоби ман намедиҳад, ё ҷавоби вайро. қатъӣ талаб намуд зани калонӣ. ӯ ин гапро ба гуфтан гуфту, лекин зуд пушаймон шуда забонашро газида монд. охир дили мардро дониста намешавад. рафту чашмонашро хун гирифта ба назараш ситории зани хурдӣ ган тофта рав аз баҳри ту гузаштам гӯяд чӣ мешавад? ҳарчи султонхоҷа ба гапи шайтон надаромад. баръакс вай маккорона ба зани калонӣ ҳам гапи нағз зада таскин дод. чашм кушода дидагии зани ман туи гуфта вай ба гавҳарбону аз ҳама чиз хушомада буд. маълум мешавад ки зани калонӣ ҳанӯз ҳам қадру қимате доштааст. султонхоҷа ҳанӯз ба вай дилкашолие дорад. пас гавҳарбону бояд худро далертар ҳис кунад, сарбаланд бошад. вай соҳиби ҳақиқии рӯзгор. бикача писхан мекард гавҳарбону. бикача дастнигари ман мебошад. ана аз ҳамин сабаб зани калонӣ дар хонадон имтиёзи зиёдтар пайдо карда буд ва бо султонхоҷа низ андаке ҷасуронатар бемалол гап мезад. аммо рашку адовати вай ба зани хурдӣ аслоҳо кам намешуд. бикача рӯзи дуюм низ қоматашро зор гирифта хеста наметавонист. миёни ӯ аз зарби лағади султонхоҷа маиб шуда буд. мағзи устухонаш дард мекард. барои табобати вай касе на табиб ҷиғ мезад, на духтур. дар дашти якачироғак духтур ёфтан мушкил буд. ҳатто духтури мол ҳам гоҳ-гоҳ пайдо мешуду мегурехт. барои бемориҳои ниҳоят вазнинро агар донанд ки аз ӯ сар мемурад, ба масофаи 80-70 километр ба духтури шаҳр мебурданд. султонхоҷа асло табиб ҷиғ намезад. ӯ худаш эшони калони дашт буд. ба духтуру табиб рақобат дошт. баръакс вай ба ҳар ҷо ки равад ба муқобили духтуру табиб ташвиқот мекард. ташвиқоти рӯзгор ва тайёрии тӯй фақат ба зани калонӣ монда буд. барои ҳамин вай рӯзи дароз аз тарси султонхоҷа ғурғуркунон кор мекард. бикача рӯзи сеюм ҳам ба пои худ хеста натавонист. аз тарафи домодшаванда шабу рӯз одамҳо омада мерафтанд. давутози рӯзгор хеле бисёр шуда буд.
و با یک خودی زنی کلانی دشواری میکرد. او نیز در 2 روز آخر مانده شده با استیزی پلنجه‌اش به خانه در آمده خواب کرد. سلطان خوجه به کار او را سراغ کرده آمد و دید که در بستر خوابیده است. آتشین شد، اما زنی کلانی هم پس نآمد. بیکچه عزیز و من عزیز نمی میگفت وی، من از شما 1000 بار شطه خوردگی هستم. هر وقت شطه خورده خسته کار کردن میگستم. این چی گپ که با یک شطه 3 روز باز از خانه نبرآمده خواب کرده است و به وی یک دهن گپ نمیزنید؟ همه ظلم شما به من بوده است. من دخترم را به شوهر نمیدیم که وی کسل باشد، من هم کسل. وی نخیزد، من هم نمیخیزم. وی نکند، من هم نمیکنم. زبانی بلبلی تو را آخر خودم برده میپرتافتم دیه. گویان سلطان خوجه و سانی دوغ زد. خیز از جایت. من سرتاریک شدم، سرم درد میکند. از جایش نخسته شوخی آمیز خنده گفت زنی کلانی. لیکن حاضر قهر شوهر را با این خود شوخی بی‌مورد پس کرده نمیشد. سلطان خوجه از این شوخی و زن بدقهرتر شد، زیرا اون میدونست که زنی کلانی 10 سال باز از بچه مانده است. خیز میگویم اجینه. سلطان خوجه از بالای زن کلپه را گفته هوا داد، اما زنی کلانی با ناز و عتاب هر دو پای شوهرش را آغوش کرده به سوی خود میکشید. اینقدر بدقهر نشوید، گفت او با مهربانی. یک نفس راحت جان را دانید. میدانم چند روز بعد بیکچه ناانصاف من کسل گفته خوابیده است، به شما جبر شد. زن از دو پای شوهرش سخت کشیده او را به بستر خود به زانو شناند و بعد قامت زیبایش را راست کرده رخسارهای سرموی شوهرش را با دستان نرم و گرمش سیله کرده ماند. رویتان یخ بر این خنک خورده است. شوهری بدقهر نیست به این مهربانی زن عجل فرآمده نرم شد و بعد با آغوش گرمی زن آب شده رفت. پس از دلخنکی دور و دراز سلطان خوجه آن شب نخستین بار پورا به اختیار زنی کلانی بود. باب 6. روز شنبه، روز توی. هوا بسیار خنک شده بود. از پگاه چپ و راسته برف میزد. در دشت وسیع شمال اشغرین الاس کشته یفشان و سکسول و دیگر خار و خسها را از بیخشان کننده بازی داشته به طرف دلخواهش میراند. در این خیل موردها خواه پیاده خواه اسبکی در دست کشاد رفتن خفناک بود، زیرا شمال برف آمیخته چشم گشادن نمیماند. نفس کس را به درونش میگرداند و نهایت از پای زده میغلطاند. بلکه دیگر آدم در این شرایط توی را به امید یگان روزی نختر عقیم میپرتافت. لیکن قلیچبک و سلطان خوجه خرسند بودند که توی را همین روز میگذارند، زیرا امروز آدم کمتر میآید، خراجات و گپ کمتر میشود. از طرف قلیچبک 4 یگیت از خودی پگاهی آمده به حوالی همه کارها به قبولی میکردند. ثانی‌تر 3-4 نفر از زنهای آنها آمدند که همشان را برابری آمدند به کار چسبیده رفتند. زنی کلانی سلطان خوجه که امروز طبعی خیلی چاق بود و آنها سرداری میکرد. زنهای دیگری گرد و اطراف نیز به یاری آمده بودند، اما در بین آنها مادری دختر بیکچه دیده نمیشد. سلطان خوجه او را کافته به خانه‌اش آمد. بیکچه رو به دیوار گردانده میخوابید. زرنگار به سر بالینی او به خیال فرو رفته بود. این چی گپ؟ در حوالی امروز توی شما عزا گرفتید، گفت سلطان خوجه احوال مادر و دختر را دیده و این سوال بی‌موقع خود زود پشیمان گشت. دخترم تو تگی خرما را لیسته بودی دیه؟ و زرنگار شوخی کنان گفت وای دیدی روز تویت هوا چقدر خنک شد. آچوی بچه خاموش بودند، لیکن میگویند که دختر تگی خرما را لیسته باشد خوشبخت میشود. سلطان خوجه به این گپش هم جواب نشوید. بیکچه گپهای شوهرش را نقش شنود هم به وی برگشته نگاه نمیکرد. رویت را مرده‌شوی بیند، در دلش دعای بد میکرد و وی خواب کرده است. پرسید سلطان خوجه. نه بیدار بودند که خوابشان بردگیسته. خواهم و نخواهم جواب داد زرنگار. بیدار شود گوی که من از پای از جایش خیزد، گفت سلطان خوجه. امروز روزی توی، نیتی بد نکنه. حوالی پوری مهمانو این شرم نکرده خوابیده است. عیب است. قریبی بیگاه در روی حوالی هیاهوی و آواز دایره بلند شد. زرنگار بی اختیار از تیرزه نگاه کرد. در بیرون 2 مرد دامادشونده را و 2 طرفش گرفته می ایستادند. 2 یگیت در رو بروی آنها ایستاده دایره می‌زدند. یک زن و یک مرد دور زده رقص میکردند. آدم‌های اطراف هیاهوی برداشته چپک می‌زدند، یعنی که داماد آمده است. زرنگار مایوس شده به نوک پای مادر بیمارش نشست. اینجا بیا، نزدیکتر بیا. دستش را بالا کرد دعوت نمود مادر. زرنگار نزدیکتر رفت. دست تصفان مادر روی مویهای دختر را با نوازش سیله میکرد. زرنگار با جیزی مادرش و ناتوانی خودش خوریش آمده هنگ به گریه در آمد. گریه نکن دخترم، گفت مادر. پیشانی زرنگار را مالیده. من و تو شور پیشانی بودیم.
من به خودم کرسین ریخته آتش میزنم. گفت زرنگار نه دخترم تو بیعقلی نکن. نصیحت میداد مادر. آدم به جان خودش جبر نمیکنه. به تقدیرت تنده دخترم. لبان مادر عصبی بلند پرسیم بسته بودند. حلقش تیز تیز خشک میشد. وای آب پرسید. زرنگار به لب وی چاینک را برد که چای شیرگرم داشت. مادر یک دو قورت نوشید و بس کرد. دلم سوخته ایستاده است. شکایت کرد مادر. یگان چیزی یخ بر این خنک باشد میخوردم. کاشکی از بیرون یک کاسه برف میآوردی. خب حاضر من یک کاسه برف آورده شکر پوشیده راحتی جان کرده میدیم. زرنگار کاسه به دست جامچه مادرش را به سرش پرتافته بیرون برآمد. بیرون الکه تاریک شده بود. اگر شعله برف نباشد کس تگ پای خود را درست دیده نمیتوانست. هنوز به شمال تیز چپه و راسته برف میزد. برف زمین هم خیلی بلند شده بود. زرنگار به سرش جامچه را محکم پیچانده پایش غوطیده به زور راه میرفت. او برای برف تازه گرفتن از پس خانه گذشته به دشت کشاد برآمد. دشت همواری سراسر برف پوشیده حالا به چشم زرنگار از هر وقت غم انگیزتر مینمود. در این شب سرد زمستان زرنگار خود را یک لحظه در عالم تنها و مایوس و ناامید حس نمود. در همین یک لحظه برای وی همه چیز آرزوی امید، عموما زندگی و حتی عشق و محبت هم هیچ بود. قدر و قیمتی نداشت. دل او مثل همین شب زمستان سرد و تاریک، مثل همین دشت همواری سراسر برف پوشیده خالی و کرخت شده بود. در همین یک لحظه او خواست که خود را مثل یک کاسه شکسته، مثل یک صحیفه کاغذ نادرکار به چاه پرتاید. او یک صحیفه کاغذ گفت و به مراد مکتوب ننوشتن خود را به یاد آورد. خیال‌های غم‌انگیز او در همین جا کنده شدند. نه، زرنگار چرا یک کاسه شکسته باشد؟ و یک کاسه قرمزی بی‌جرم است. چرا و یک صحیفه کاغذ نادرکار باشد و یک کتابی مکمل است که در آن سراسر داستان صدق و وفا نوشته شده است. نه، زرنگار نباید خود را به زمین پرتاید. او باید خود را احتیاط کند. آخر او نامراد نیست. مراد او هر روز هر ثانیه مکتوبی او را، حرف او را انتظار است. چرا وی به مراد تا هنوز مکتوب ننوشت؟ می نویسم گفت و وعده داده بود، لیکن چی نوشته؟ همه این گپ‌ها را مگر به وی نوشتن ممکن است؟ نه، اصلا ممکن است. وی این گپ‌ها را شنود البته خفه می شود. حتی ممکن است که از زرنگار دلش ماند، نفرت کند. چرا؟ آخر گناه زرنگار چیست؟ دامن زرنگار پاک است. وی عیبی ندارد. عیب وی همین است که عاجز است. به تقدیرش تن داده است. نشسته است. وی آیا وی به حقیقت مشتی پری عاجزی است؟ نخواد که آدم خودش را به اختیار خود به همین بلا پرتاید و تقدیرم همین بوده است که تشنه. زرنگار بچه را خود را از این بلا خلاص کند، خودکشی کند؟ نه، هزار بار نه. این هم عاجزی او را اثبات میکند. این هم به تقدیر تن دادن است. خیر چه چاره؟ آیا گریزد؟ خلاص تو میتونسته باشد؟ آخر در این شب سرد زمستان از این دشت برفپوش به کجا میگریزد؟ گریزد هم به کجا؟ به خانه کی میرود؟ آیا به قشلاق مراد؟ به آنجا چی گفته میرود؟ آنها چی میگویند؟ نه، زرنگار حتی گریخته خلاص شود هم به آنجا نمیرود. خیر به کجای دیگر میگریزد؟ باز به تقدیر تن میدهد؟ نه، وی قلیچبک را و هرچی هم بد میبیند و وی نباید به دست قلیچبک فریاد. نباشد چی چاره کند؟ چی چاره؟ باید به جای گریختن از پای قلیچبک نرسد، دست وی کوتاهی کند. خیر به کجا؟ هرچی که باشد فرقی ندارد. هرچی دورتر و به قلیچبک دست نارس باشد بهتر است. خیر میگریزد؟ آیا فرصت را از دست نداد؟ نه، هرچی زودتر باید گریخت. زرنگار کاسه را سراسیمه از برف پر کرده به سوی خانه تاخت که به مادرش راحتی جان کرده 2 ثانیه گریزد. همین که او به در خانه درآمد مادرش با ترس و هراس سر برداشته گفت: دخترم تو را همیشه گرفته میرفتند. شما چی گفتی دادچه جان؟ زرنگار گریسته خود را به آغوش مادرش پرتافت. مادر از سر روی وی حریصانه میبوید. الهی خوشبخت شوید دختر جان. من گفتم که پگاه روزانه برم، لیکن آنها راضی نشدند. همین شب گرفته بردنی هستند. من چیکار کنم آچه جان؟ داری کنم پرسید زرنگار. و تقدیرت تنده. باز تکرار میکرد مادری عاجز. و تقدیرت تنده دخترم. نه، من میگریزم، گفت زرنگار و جسته برخاست. خودی حاضر برآمده میگریزم. به کجا؟ بیمدار شده پرسید مادر. به هر کجایی که پایم رسد.
қатъӣ гуфт занигор ва модарашро сахт оғӯш карда 3-4 бор бусид. сони пеш аз он ки модараш ба худ омада чизе гӯяд, аз дар тирвор парида баромада рафт. майлаш равад, майлаш. даҳонаш хушкида пичирос мезад модар. қиличбек лоиқи вай не. модар рӯй ба девор гардонда чашмонашро маҳкам пӯшонд. боби 7. баъди соате ки пас аз он аввалин исҳои пои занигорро дар дашти кушод барф пӯшида буд, дар ҳавлӣ ба кофтукови духтар сар кардам. ҳама гумон мекард ки занигор дар яке аз хонаҳо ё ки дар қӯтан дар байни гӯсфандон пинҳон шудааст. дар аввал ба хаёли ҳеҷ кас намеомад ки дар ҳамин шаби сарди зимистон як духтарчаи назарногир ҷасорат карда ба дашти кушод баромада мегурехта бошад. аммо вақте ки ҳамаи хонаҳо қӯтани гӯсфандон ҳатто даруни халтаҳои амбори ғалларо як ба корд зада халонда диданду духтарро наёфтанд, сони гуфтанд ки ба дашт гурехтааст. чаро нигоҳ карда шитед? бонг зад қиличбек бо ғазаб шуда. ба аспҳо савор шавед. худи қиличбек пеш аз ҳама ба асп савор шуда баромад. аз паси вай 4 йигити дигар низ асп давонда рафтанд. дар дашти кушод шамол авҷ карда буд. шамоли барфомехта аспҳоро чашм кушода нигоҳ кардан намемонд. 2 қадам пешро дуруст дида намешуд. ба ғайри қиличбек йигитҳои дигар чашмашонро пӯшида тахминан асп меронданд. ба ногоҳ қиличбек аспашро нигоҳ дошта ба сари ҳамроҳони худ дод зад: чаро ҳаматон аз қафои ман омда истоед? ҳар кас ба ҳар тараф равад. йигитҳо ӯро дар дилашон дашном дода ҳар кадом ба ҳар тараф тақсим шуданд. вале дар ягон тои онҳо дигар хоҳишу ҳафсалаи ҷустуҷӯи духтари гуреза намонда буд. онҳо ки қиличбекро ҳам бад медиданду ҳам ба вай ҳасад мебурданд, ҳатто аз гурехтани духтар хурсанд буданд. хуб кард ки ин ахмақ карда гурехт, мегуфтанд онҳо ба ҳоли қиличбек хандида. қиличбек танҳо худаш 2-3 соат бефоида ба чаҳор тараф асп давонда хеле монда шуд ва хунук хӯрда ба ҳавлӣ баргашт. йигитҳои дигар аллакай кайҳо омада ба гирди манқал бароҳат чой нӯшта менишастанд. қиличбек ин хел бепарвоёна нишастани онҳоро дида боз асабонитар шуд, лекин ба касе чизе нагуфта ба наздиктари манқал нишаста дастонашро ба алав дошт. ёфта натавонистед? пурсид Султонхоҷа. аҷалаш расида будааст, ҷавоб дод қиличбек бо алам. имшаб дар даст монад, пагон мурдаашро ёфта мебиёрем. кошки мурдаашро ҳозир ёфта меовардем, хотирҷамъ мешудам, гуфт Султонхоҷа ва дар даст тасбеҳ гардона менишаст. пирам, чаро шумо ин қадар саросима мешавед? бо писхан пурсид яке аз йигитҳо, ки аз қиличбек ҳам болотар, хеле бовиқоттар менишаст. чаро ман саросима бошам? ба саволи ногаҳонӣ ҳайрон шуда пурсид Султонхоҷа. мақсад агар мурдаро ёфта овардан бошад, пагоҳ ҳам дер намешавад ку. боз гап парон тамон йигит. давронтӯра, мулоимхунукиро бас кунед. оташин шуда бонг зад қиличбек. аммо давронтӯра ҳанӯз ҳам бас карданӣ набуд. вай барои дурусттар гап задан болиштеро болои зонуаш гузошта нағз кард, нишаста гирифт. барои чӣ ман мулоимхунук будам? пурсид вай аз қиличбек. айбро ки кунад маиб, аломатро аз ман нагир. ту маро ахмақ карда аз ин ҷо овардӣ, духтарак туро ахмақ карда гурехт. ман қити ҷанг карданӣ ҳастӣ? мустояшро ба ғазаб фишурда пурсид қиличбек. ҳа, ман ту қити ҷанг карданӣ ҳастам. давронтӯра болиш дод, аз болои зонуаш гирифта ба хистан омода шуд. йигитҳо, шайтонро ҳай гӯед. ба насиҳатгӯӣ даромад Султонхоҷа. аз ҷалб фароед. аз паси Султонхоҷа йигитҳои дигар низ ба мобайн даромада занозании ногузирро пешгирӣ карданӣ шуданд. қиличбек вазнин шавед. давронтӯра астағфирулло гӯед. Султонхоҷа ва боз як йигити дигар аз ду китфи қиличбек сӯер карда ӯро ба зӯрӣ шинонданд. йигитҳои дигар давронтӯраро низ маҷбуран шинонданӣ буданд ки ӯ тан надод. хуб, омин, гуфт ӯ ду даст боло карда. тӯй тамом. давлати қиличбекро зиёда кунад. боз писхан мезаду мо рафтем. ду йигити дигар ӯро аз роҳ доштанӣ шуданд. монед, мерафта бошад равад, гуфт қиличбек. набошад як фотиҳа хонем ба мерафтигоҳ ҷавоб шавад, таклиф намуд Султонхоҷа ва ду даст ба боло карда широсзанон ба оятхонӣ даромад. давронтӯра низ ноилоҷ амонатага нишаст. баъд баробари ҳама даст ба рӯ кашиду аз дар баромад. аз паси вай қиличбек ҳам рафтанӣ шуд. Султонхоҷа ва дигарон пеши роҳ ӯро гирифта баромадан намемонданд. лекин вай Султонхоҷаро як тела дода аз сари роҳаш дур кард. ман бо ин тӯра ҳисобамро баробар мекунам, гуфт вай дандон хоида ва рафта ба аспе савор шуд. йигитҳои дигар дар ин шаби хунук аз хонаи гарм баромада рафтанӣ намехостанд. онҳо ҳатто ба розию норозӣ будани соҳибхона кордор нашуда ба рӯи пӯстакҳои буз худро дароз партофта ба хоб рафтанд.
пагоҳӣ хабар омад, ки Қиличбекро корт зада куштаанд. Зинда ё мурда будани Зарнигорро ҳеҷ кас намедонист, вале ҳама ӯро мурда гумон мекарданд. мегуфтанд, ки духтараки бечора аз ҷабри Қиличбек нобуд шуду Қиличбекро хуни ӯ гирифт. Султонхоҷа аспи Қиличбекро ба маросими дафн савор шуда рафту ба хешу табораш супурда омад. вай дар бозгашт роҳи дароз афсӯс мехоҳд, ки аспи нағд буду насибаш накард. боби 8. Зарнигорро як ҳафта кофта ёфта натавонистанд. оқибат ба ин қарор омаданд, ки ӯ дар куҷое беҳол шуда афтида мурдаасту ҷасадашро барф гӯр кардааст. барфҳо об шаванд, сонияф шуда мемонад. бепарвояна мегуфт Султонхоҷа: тақдиру насибии шӯрбахт ҳамин будастия? Гуфтамон зани калонӣ. аҳволи бикача бадтар мешуд, ки беҳтар не. ӯ ҳар рӯз аз пагоҳӣ то бегоҳӣ рӯ ба девор гардонда хомӯш мехобид. ба саволҳои яхелӣ: аҳволат чӣ тавр? беҳтар шудӣ? чӣ мехӯрӣ? асло ҷавоб намедод. фақат ҳар бор садои суми аспро шунавад, бо диққат гӯш мекард. Султонхоҷа чӣ мегӯяд? оё дарики Зарнигорро ёфтаанд ё не? бегоҳӣ ҳар касе аз дар ояд, модари зор бо ҳаяҷон ба вай роҳ мевард. ёфтаанд ё не? гуфта мепурсид. сонӣ ҷавоби муғлақу нимғурумаро шунда, боз ба девор рӯ гардонда мехобид. баъди як ҳафта Султонхоҷа омада аз духтараш умедашро канд. дигар кофткоф фоида надорад, гуфт ва модар оҳиста оҳиста дастонашро боло карда ба ангустони харобу ларзонаш деворро даст гирифта ба по хест ва мисли сурати беҷон ба дегвор такя карда монд. сонӣ нафасашро рост гирифта ба қафои dastoни бемадораш деворро дошта як қадам ба сӯи дар ниҳод. қадами аввал ҳамеша мушкил аст. як қадам ки гузоштӣ, қадами дуюмро ҳам гузошта метавонӣ. модар лаҳзае ба девор такя намуда нафаси чуқур кашид ва боз як қадами дигар ба сӯи дар пеш рафт. пас сараш якбора давр зада оҳиста ба зери девор нишаст ва якпояло афтода чашмонашро маҳкам пӯшид. Султонхоҷа, ки ҳаракатҳои бикачаро бо ҳайрат мушоҳида мекард, хомӯш баргашта рафт ва зани калониро фармуд, ки аз аҳволи палонҷаш хабар гирад. ин қадар дилатон сӯхт, вайро чӣ бало мезадааст? ранҷидаомез пурсид зани калонӣ. рафт хабар гир, ягон қулт об деҳ. қаҳролуд гуфт Султонхоҷа. инаш ҳам мурда монад, ба хунаш зомин нашавем. муисафед тасбеҳ дар даст ба дашт баромада рафт. ӯ аз як фикри бад ва воҳима афтода буд. метарсид, ки мабодо бикача мурда дар як ҳафта 3 мурда барояд, оқибаташ хуб намешавад. мумкин аст, ки тамоман хонадони ӯ барбод равад. ӯ аз ана ҳаминаш метарсид. зани калонӣ ба дили нохоҳам ғурғуркунон ба хонаи бикача даромад. бикача ҳанӯз ҳам чӣ тарзе ки афтода буд, чашм пӯшида, лаби поёнашро сахт газида мехобид. лабаш кабкабуд шуда буд. ин чӣ қилиқ? ба ҷойгоҳатон дуруст хоб кунед намешавад? зани калонӣ гӯё шохумед хандида аз ду китфи бикача гирифта ӯро ба болои бистараш хобонд. саломат бошед, гуфт бикача бо овози нимшунаво ва мисли ҳаррӯза боз рӯяшро ба девор гардонд. чой гарм дам карда биёям? гарм як пиёла менӯшед? пурсид зани калонӣ. ягон таоми дилхоҳатонро гӯед пухта биёрам? бикача ба ин саволҳо мисли ҳарвақта ҷавоб надод. ӯ дурӯғ будани меҳрубониҳои зани калонро хуб медонист. зани калонӣ дид, ки палонҷаш ба ягон гапи вай ҷавоб намедиҳад. қаҳр карду бароварда рафт. агар вай аз ғазаби Султонхоҷа натарсад, асло ба хабаргирии бикача ҳам намеомад. аммо чӣ илоҷ, ки ҳазор қаҳр кунад расад ҳам боз пагоҳ ба омадан маҷбур аст. барфҳо низ об шуда рафтанд. зимистон гузашту баҳор омад. дар саросари дашти яхкачироғак кабкабуд алаф дамида баромад, вале аз Зарнигор ҳеҷ дараке набуд. акнун бикача ҳам розӣ буд, ки лоақл мурдаи ӯро ёфта биёранд ва як назар бинеду пас сари худро ба сангҳо зада маҷақ кунад. як нисфишабӣ сагҳо ногаҳон аварабар карданд. баъд як чӯпони ҳаминҷоӣ бо овози баланд Султонхоҷаро ҷиғ зада бедор кард. бикача, ки нав чашмонашро ғанаб карда буд, як қад парида хест. Зарнигор омад, духтарак омад, мегуфт ӯ ба ҳаяҷон. дилаш сахт метапид. модари зор то ҳанӯз дар бистари беморӣ мехобид. дасткунон ба девор часпид. бо азобе ба по рост хист ва аз тиреза ба рӯи ҳавлӣ нигоҳ кард. берун торик буд, одамро шинохта намешуд. бикача дид, ки дар хонаи зани калонӣ чароғ даргирифт. маълум мешавад, ки касе омад. дар ин бевақтии шаб кӣ омаданаш мумкин? балки Зарнигор гашта аз гурехтонаш пушаймон шуда ба ҳавлӣ омад.
охир вай марги қилишбегро шудагист. модар деворро дастдасткунон ба таки дар рафт. аз он ҷо як табиқи таёқи чӯпониро ки ба ҷои асо буд ёфта гирифту берун баромад. оҳиста оҳиста ба сӯи хонаи зани калонӣ равон шуд. ӯ дар ҳамин ҳолат худро хеле бардам ва ҳатто тамоман саломат ҳис мекард. модар умедвор буд ки ҳозир рафта дари хонаро мекушояду зарнигорашро мебинад, аммо ӯ дарро кушода натавонист. аз дарун занҷир будааст. модар бо ноги таяқ дарро куфт. султонхоҷа дарро кушоду бикачаро дида ҳайрон шуд. зарнигор омад, бо овози гирифта хашшозанон пурсид бикача: неку хоб диди хестӣ? гуфт султонхоҷа. дурӯғ мегӯӣ, вай омад ку? бонг зад модар. марҳамат, даромада бин, роҳ дод султонхоҷа. меҳмони дигар омад, мурод омад. мурод? кадом мурод? ба хотир оварда наметавонист модар. ту аз вай зарнигорро напурсидӣ, балки вай аз пеши зарнигор омадагист. мурод наздик омада ба модар салом дод. ту кистӣ? пурсид бикача. ман мурод. мурод илтиҷо мекард меҳмон. хуш омадӣ писарам, биё. ӯ дасти чапашро ки холӣ буд ба мурод дароз кард. туро зарнигор фиристод. вай чӣ гуфт? барои мурод ин муомила, ин саволҳои модар нофаҳмо буданд. вай аз воқеи гурехтани зарнигор умуман хабар надошт. вай ба умеди дидори зарнигор омада буд. ба хона даро, гуфт султонхоҷа. не, ман ба хонаи худам меравам. бикача баргашта рафтанӣ буд. ҳой, инро ба ҷойгоҳаш бурда хобон, ба зани калонӣ фармуд султонхоҷа. мурод ва зани калонӣ ҳарду аз ду қаноти бикача гирифта ӯро ба хонаи худаш бурда ба ҷойгоҳаш хобонданд. муродҷон, ба ман аз чойник як қут об деҳ, хоҳиш кард модар. мурод чойникро гирифта ба лаби ӯ дошт. бикача об нӯшида меҳмонро дуо кард. ба ҳазор дарои писарам, илоҳо хушбахт шавед. зани калонӣ тез баргашта рафтанӣ ва муродро нигарон буд. лекин мурод мехост ки бо модари зарнигор ин дам танҳо ба танҳо монда гап занад. ин ҳолати ӯро бикача низ нақс ҳис карда буд. майлаш писарам, ту ҳозир ба пеши амакат рав, боз пагоҳ биёр, хуб? гуфт модар. мурод ваъда кард дод ки пагоҳ албатта ба назди модар медарояд. боби 9. султонхоҷа аз омадани мурод чандон хурсанд нашуд. алхусус дар ин бевақтии шаб омада аз хоби ширин бедор кардани мурод ӯро хеле оташин карда буд. ҳоло ӯ ба гуфтугузори байни муроду зани калонӣ бепарво дар ҷойгоҳи гарм чашмонашро нимпӯш карда як паҳлӯ мехобид. зани калонӣ гаштую баргашта духтараш Ситорабону, домодаш Расул ва наберачааш Маҳбубахонро мепурсид. мурод ба ин тараф омадани худро на ба Расул гуфту, на ба занаш. аз ҳамин сабаб ба саволҳои зани калонӣ дилу бедилон ҳа нақд, дуруст, баъд не гуфта ҷавоб медоду. ҳуши одаш ба зарнигор буд. вай бисёр мехост ки аз зани калонӣ дар бораи зарнигор чизе пурсад, лекин дар ҳузури султонхоҷа ба ин ҷуръат намекард. шиками ин гушна будагист, ягон чиз теғ хӯрад, гуфт султонхоҷа ба занаш. ақли бана худо гирад, як дастархон ҳам нагирифтам, гуфта зани калонӣ бархосту аз кадом кунҷи хона дастархон ёфта оварду ба пеши мурод паҳн кард. худаш аз дар баромада рафт. акнун султонхоҷа ва мурод танҳо монда буданд. расул чӣ кор карда гаштааст? пурсид султонхоҷа. дар амбори калхоз, гуфт мурод. ҷои сайравғанро ёфт гӯй? бурунгоҳ зад султонхоҷа. ҳарду низ лаҳзаи хомӯш монданд. худи ту чӣ кор мекунӣ? боз пурсид султонхоҷа. дар ин пурсиш вай нописандӣ ва тамасхури ошкоро ҳис карда мешуд. ин ба дили мурод сахт расида буд, вале ӯ худро ваздӣ нигоҳ дошта ҷавоб дод. ман тракторчӣ ҳастам. кори нағз ёфтӣ? бо зарханда гуфт султонхоҷа. даромадаш калон будагист, ба мо мерасад. бепарвоёна ҷавоб дод мурод. чаро ба мо мегӯӣ? беихтиёр нимхез шуда гуфт султонхоҷа. ба расул рӯзгоратон як аст? рӯзгорамон якта, тасдиқ намуд мурод. туро ба ин тараф расул фиристод? кунҷковона мепурсид султонхоҷа. ба ин савол агар мурод ҳа расул мефиристод ва аз шумо хабар гирифта равам мегуфт, балки султонхоҷа аз ҷавоби вай қаноатманд шуду дигар чизе намепурсид. аммо мурод дурӯғ гуфтан намехост. не худам омадам, гуфт вай. яъне ки чӣ хел? аз ин омадани мақсади муродро пай нафаҳмида ҳайрон мешуд султонхоҷа. акнун хоби вай парида ҳушёр шуда буд. худам аз кори калхоз ҷавоб гирифтам ва омадам, гуфт мурод. расул аз омадани ту хабар надорад? бо ҳаяҷон ба сари дузону нишаста пурсид султонхоҷа. ӯ фикр мекард ки ҳозир дараки зарнигорро меёбад. ман вақти омаданам расулро надида омадам. вай дар ҳавлӣ набуд. оромона ҷавоб дод мурод. хуб, акнун ба як саволи ман рост ҷавоб деҳ, гуфт султонхоҷа як печутоб хӯрда дурустакак нишаста. ӯ ҳозир муродро иқрор карданӣ буд. зарнигор ба ҳавлии шумо гурехта рафт?
من گریختن زرنگار رو به همین جا آمده شنیده سودم. جواب داد مراد: نه، تو دروغ میگویی دوغزه سلطان خوجه. 100 قسم میخورم که تو به اینجا آمدن از گریختن زرنگار خبر نداشتم. گفت مراد: نباشد زرنگار نیست، زرنگار مرده است. گفت سلطان خوجه بر قصد مراد: چرا این خیل میگویید؟ به یگان جا رفته باشد کافته افتن در کار. فکر خدا اظهار کرد مراد: ما کافته نیافتیم و از بحرش گذشتیم. گفت سلطان خوجه و با پیچینگ اضافه نمود: اکنون به هر کس در کار باشد کافته مییابد. او کلمه در کار را مخصوصا تاکید کرده بود. مراد خاموش می نشست. گپ زن: به دهانت آب گرفتی نشستی. گفت سلطان خوجه با دلتنگ شده: گپ نداشته باشم چی گویم به شما؟ تو بچه حالا مقصدی آمدنت را نگفته ای. گفت سلطان خوجه: مقصدی آمدنم؟ فکر کرده جواب داد مراد: شما یک نظر دیده خبر گرفتن بود. با شما مهمان شده آمدم. تو مرا در خواب شبت هم پزمان نمیشوی. گفت سلطان خوجه سخن مراد را بریده: تو به دیگر مقصد آمدی. تو از ترس جانت آمدی. چخیل از ترس جانم؟ شما چی ها میگوید؟ حیران شده پرسید مراد. من بچه، با سرانگشتش تاکید کرده گم میزد سلطان خوجه: در تک زمین مار جنبت هم میدانم. تو با زرنگار یک گپ داری. وی گریخته و پیش تو رفته است. تو وی را روست کرده ای و حالا آمده ای که به ما خبر دهی. یافتم، لیکن بچه دانستم که سود هست، حکومت سویتی است. من تو را به سود داده عمرت را خزان میکنم. از حد زیاد شوریده تهدید میکرد سلطان خوجه: شما مرا با حکومت سویتی نترسانید. گفت مراد: حکومت سویتی اگر خبر یابد اول شما را داشته جزایتان را میدهد. دیگر اینکه به من تهمت نکنید. شما باید دانید که در مملکت ما تهمتچی‌ها را هم سود میکنند. مراد سخنش را گم نکرده یک لحظه خاموش ماند. سلطان خوجه از دوره جهل دست و پایش لرزیده دندان به دندان مانده سخن مراد را گوش میکرد. قطع نظر از عاقبت کار و جواب مراد تا آخر شنیدنی بود. اکنون در خصوص دعوای شما تاکید کرده دوام داد مراد: شما دعوا میکنید که من با زرنگار یک گپ دارم. وی گریخته به پیش من رفته است و من او را روست کرده آمدم. با این دعوای شما من همین قدر گم میگویم اگر دختر گریخته به حوالی من میرفت من او را روست نمیکردم، چون که به این کار حاجت نیست. دیگر دست شما به وی نمیرسید. باز اینو گویم که اگر دختر در حوالی ما میبود من به اینجاها نآمده حالا در تردد توی میشدم. تو بچه خیلی مینمایی. گفته سلطان خوجه خود را در ظاهر آرام نشان داد: لیکن دانسته باش که از من با مهمانداری آسانکه خلاص شده نمیروی. مراد اکنون خود را به دست گرفت. دلیر شده بود. او به تهدید سلطان خوجه نمیترسید. خب چیکار کنم خلاص میشوم؟ پرسید او. گویم که های دختر گریخته به حوالی من رفت و من او را پنهان کرده ماندم. همین خیر؟ بله. گفت سلطان خوجه به شوق آمده: انا همین خیر، به خوبی اقرار شد. آخر این گپی دروغ است. گفت مراد: اگر من این خیر گویم اول خودم و ثانی شما را هم فریب دادگی میشوم. تو هیچ کسی را فریب نداده راستش را گفتن گیر. گپ زن. راستش را گویم شما باور نمیکنید. سلطان خوجه با جهل از تکی بالشتش یک کارد دوندمه‌ای یلا قصر را برآورده به مابین مراد و خودش گذاشت. به همین چیز نگاه کنون راستش را گوی. من کارت‌های از این خوشوتر را دیدگی. گفت مراد خندیده. لیکن اینش از وی نه، تو دیدگی ها نه. گفت سلطان خوجه: این کار در این دشت وسیع تو بر این چندین مهماندانه ها را اقرار کرده است. شما ما را به کار نترسانید. گفت مراد: زمانی که آدم ها را با کار میترساندید گذشته است. بهتر است کار را گفته به غلافش انداخته مانید. بتگی بالشت این خیلی کار باشد شب در خوابتان نمیترسید. من به این کار زبان تو را کوتاه میکنم. گفته سلطان خوجه به کار دست بود. مراد با دستی به قوت خود از بند دستی به کار دراز شده چالاکانه قبیده آن را سخت فشار داده بالا برداشت و گفت: احتیاط باشید. شوخی به شوخی دستتان را باز شکسته نمانید. این غمخواری مراد جهل حریفش را دوباره بالا میکرد. اما دستی به جنایت عادت کرده وی که این دفعه به دام افتاده بود ناعلاج تسلیم شد. دستم را سر ده، از حدت نگذره. گفت. مراد دستی او را سر داده باز به جای خود مثل اوله با آدابانه نشست. از در زنی کلانی طبق آش در دست در اومد و در روی دسترخوان کارد دودمه را دیده در حیرت افتاد. من مرام این چی گپ؟ زن یک به شوهرش یک به مراد نگاه کرده شخ شده میستاد. طبق را مان فرمود سلطان خوجه. آش اندک خنک شده بود است. گرم کرده آوردم. زن گویا برای دیر آوردنش عذر خواسته آش را به پیش مراد گذاشت. اما مراد اگر جنده که بسیار گرسنه بود
ба ош нигоҳе намекард. Султонхоҷа сабаби ош нахӯрдани меҳмонро фаҳмида кордро аз болои дастархон гирифт, саросеманашро ба ғилофи чарминаш андохт ва боз ба зери болинаш гузошт. Мурод баъди ҳамин ба табқи ош даст дароз намуд. Султонхоҷа китфони васеъ ва сари синии фарохи Муродро бо ҳасад аз назар гузаронда беихтиёр оҳе кашид. Вай писар надошт ва ба ҳамин сабаб як тарафи дилаш ҳамеша кам буд. Вай аз ҷал фаромада ором шуд ва ҳоло бо ҳасрат дар дили худ мегуфт ки чаро ман гул бар ин духтарро ба як роҳзани худобехабар доданӣ шудам. Агар ҳамин йигити олиҷанобро домод кунам, нағз мебуд ки ба ҷои писар мешуд ва дар вақти пирӣ ба қанотам медаромад. аммо ин фикри оқилона ба майни вай тасодуфан як лаҳза роҳ ёфта буд. Султонхоҷа зуд аз ин фикраш баргашт. Не, акай инро домод карда чӣ дидам, ки аз инаш бинам, мегуфт вай ба худаш. Инҳо мисли чӯҷаҳои мурғӣ гаштанд, мисли ин ки чӯҷаи мурғӣ даштӣ калон шавад, ба дашт гурехта меравад, оқибат ба ҷои дилхоҳашон гурехта мераванд. ҳамин ки Мурод оши табақро покиза хӯрда, дасту даҳонашро болатта пок кард, апе зани калонӣ чой дам карда омад. раҳмат ба шумо янга, гуфт Мурод аз чойхӯниро ба наздиктари худ гирифт. ӯ саросеманашро ду-се бор чойро гардонду сонӣ бо ду пиёла чой кишта якеро ба Султонхоҷа дароз кард. Султонхоҷа пиёларо аз дасти Мурод бе ҳеҷ илтифот гирифта барои дастархон гузошт, вале як дам нагузашта боз ба даст гирифту чойро гарм нӯшид. пас пиёлаи худро ба чойник ба чойкаш ба Мурод надода ба занаш дароз карда гуфт: рав, дар меҳмонхона ҷои хоб тахт кун, меҳмон дар ҳамон ҷо хоб кунад. Зан хуб гуфта бархосту, лекин берун набаромада, боз ба шавҳараш нигоҳ карда истод. ман ҳамроҳатон равам, мабодо дар торикӣ натарсед. Мурод низ аз ҷояш хест. чароғро барам майлаш, пурсид зан аз шавҳараш. Султонхоҷа гӯё ки безабон бошад, на ҳа гуфт ва на не. амакам аз торикӣ наметарсанд, гуфт Мурод ва шӯхиомез хандида ва лампаро аз болои сандуқ ки дар як кунҷи хона меистод ба даст гирифт. аз меҳмонхона ки ба ин ҷо зимистону тобистон офтоб намедоранд бӯи заҳ меомад. амакам ин хонаро бино карда, эҳтимол то ҳанӯз худашон ягон шаб хоб накарда бошанд, гуфт Мурод. не, рӯзҳои тобистон амакатон пешинҳо фақат дар ҳамин ҷо хоб мекунанд, гуфт зани калонӣ. тобистон ки ин хона салқинак мешавад, тагаш чуқур, деворҳояш аз похса, як хонаи бисёр нағз. зан пӯстакҳоро болои ҳам партофта, аз болояш якду кӯрпаи кӯҳнаву чиркиро паҳн намуда ҷойгоҳ тахт кард. ҳамин ки зан чироғро гирифта буд, Мурод худро барои ҷойгоҳ партофт. аҷайб ҷойгоҳи мулоиме буд он, лекин ҳар даме ки Мурод паҳло мегашт, пӯстакчаҳо қасарқусур садо мебарварданд. гумон мекардед ки устухонҳои марди хобида шикаста истояд. Мурод маҷбур буд ки дар ҳамин хонаи заҳнок, дар ҳамин ҷойгоҳи таърифӣ ин шабро бо азобе як нав карда рӯз кунад. боби 10. пагоҳӣ Мурод дид ки Султонхоҷа дар хонаи зани калонӣ пушт ба ду рӯ ба қибла рост дода намоз мехонад. вай ба хонаи Бикача даромад. биё писарам. Бикача дар ҷойгоҳаш нимхез шуда ба девор такя намуд. рӯи ӯро Мурод шаб дар торикӣ дуруст надида буд. ҳоло дар рӯшноӣ дида бовар намекард ки ин ҳамон зани ба вай шинос, ҳамон Бикачаи мавзунқомати хушандоме мебошад ки вай тирамоҳи соли гузашта дида буд. Бикача дар ҳамин чанд моҳи охир якбора пир шуда ниҳоят хастаю нотавон гашта буд. Мурод аз Бикача ду қадам дуртар ба ҷои ӯ нишон дода ба болои пӯстаки кӯҳна нишаст. писарам, кани гап зан, хоҳиш намуд Бикача. модарат сиҳату саломат аст. раҳмат, сиҳату саломат гаштанд, гуфт Мурод ва аз бемор чашм наканда ва дилсӯзона пурсид: ба шумо чӣ шуд, ки ба ин аҳвол хобидаед? аҳволи маро напурс, писарам, гуфт Бика ва рӯяшро ба рӯмол пӯшида фиқ ба гирья даромад. монед, гирья накунед, мегуфт Мурод. барои таскини дили модар гап неёфта. гирья фоида надорад. чӣ кор кунам? имдодталабона гуфт модар. ман мурғи болу пари шикаста ҳастам. ягон каси дилсӯз надорам. дар ҳамин чӯл хору зор шуда мурда меравам. ҳасрати Бикача, фиғони зани бекасу фарёди дили модарро шунида Мурод бисёр мутаассир шуд. ӯ ба ин зани некӣ кардан, ёрӣ доданро вазифаи худ медонист. ман шуморо ба духтур мебарам. духтур табобат мекунад, сиҳат мешавед, гуфт ӯ хеле фикр карда. писарам, бекор худатро овора накун, гуфт модар оҳ кашида. духтур дарди маро табобат карда наметавонад. сони Султонхоҷа ҳам намемонад ки ту маро ба духтур барӣ.
ба вай худи ман гап мезанам. Гуфт Мурод дилшоҳӣ мешавад. Вай одами баҷаҳл аст. Ноумедона гуфт модар. ҳеҷ гап не. Вайро ман розӣ мекунам. Модарро бовар кунондан мехост Мурод. Шуморо худи ҳамин рӯз ба духтур мебарам. Мурод ба модар ҳамин хел ваъдагӣ қатъӣ дода берун баромад ки бо Султонхоҷа гуфтугӯ кунад. Ман шуморо кофта гаштам. Кани шумо дар рӯи ҳавлӣ Муродро дида. Гуфт зани калонӣ. чоятон хунук шуда рафт. Амакам дар хона? Пурсид Мурод. Амакатон ҳам ба шумо интизор. Гуфт зани калонӣ. Мурод ба хона даромда таби Султонхоҷаро чоғ дид. Барои гуфтугӯ фурсати мувофиқ буд. Амак, янгии худи тамоман афтода мондам. Ку гап шуд Мурод. Бикачаро мегӯӣ? Пурсид Султонхоҷа. Ҳавай бечора чама боз хобидааст. Охир як ба духтур мебурдед? Вайро ба духтури калон ба шаҳр бурдан дар кор. Султонхоҷа баҳонаҷӯӣ кард. Шаҳр аз ин ҷо дур аст. Агар ман мошин ёфта биёям, ҳамроҳ мебарем? Ту аз куҷо мошин меёбӣ? Ба сари роҳи калон мебурам. Аз ин ҷавоби Мурод Султонхоҷа бадгумон шуд. Ту ӯро гурезонда бурданӣ ҳастӣ? Мурод хандид. ин қадар натарсед амак? Шӯхиомез гуфт вай. Охир шумо безан намемонед ку? аз азал шумо ғаматонро хӯрда ду зан гирифта мондагӣ ку? Ту ахмақ, беҳуда ҷоғ назан, ки ҷоғатро зада мешканам. Бо ғазаб таҳдид намуд Султонхоҷа. Мебахшед амак, як шӯхӣ кардам дия. гӯё урс хост Мурод. Агар аз ман дилатон пур нашавад, янгии худро ҳар дуюмон ба шумо ҳамроҳ ба духтур мебарем. Ту аз кори худат намон. Гуфт Султонхоҷа. Не амак, қатъӣ гуфт Мурод. хоҳед нахоҳед, ҳамин рӯз янгии худро ба духтур мебарем. Агар вай азоб кашида аз аҷалаш пеш мурад, уболаш ба шумо мемонад. Ту кофирбача, уболу савобро аз куҷо медонӣ? Зарханда гуфт Султонхоҷа. кофирҳо ба ҳар ҳол одамгиро аз шумо нахстар медонанд. ту тирмизак боз аз ҳад гузашта истодӣ. Гуфт Султонхоҷа. бехавотир бошед, кордатон ҳоло ҳам дар таги болиштатон истодааст. гап паронд Мурод. асаш ҳаққи ту имшаб дар хобат сар задан буд. гуфт Султонхоҷа. ғайри ҳамон аз дастатон боз чӣ кор меояд? пурсид Мурод асабӣ. бо асабӣ ҳарифаш мерасид. ҳайфи ҳамин қадар қадду басту ҳайфи ҳамин савлат. даҳонатро пӯш, сакбача, дод зад Султонхоҷа. Мурод бо тамаскур хандида дастархонро аз пеши худ қатъ карду берун баромад. Султонхоҷа як нафаси озод кашида чой дар пиёла хунук шуда мондаи худро гирифта дам кашид. баъди ним соат Мурод як мошини боркашони навро ёфта овард ва як зани калониро ҷиғ зад, ки либосҳои тозаи бикачаро ёфта пӯшонад. аммо зали калонӣ гапи Муродро гӯш накарда давида ба хонаи худ рафт, ки шавҳарашро аз воқеа огоҳ кунад. Султонхоҷа ҳаргиз гумон надошт, ки Мурод мошин ёфта мебиёяд ва бикачаро дар ҳақиқат гирифта бурданӣ аст. аммо ба куҷо мебарад? Ба духтур? Не, Султонхоҷа ба ин кор гап бовар намекунад. ба фикри вай Мурод мақсади дигар дорад. ой, ту кистӣ? дод зад Султонхоҷа ба сари Мурод омада. дузди ё роҳзан ҳастӣ? чаро бепурсиш ба хонаи кас медорӣ? ту ба зани кас чӣ кор дорӣ? Мурод дусе кӯрпаву рӯймоли бикачаро бо хоҳишу печонда ба дасташ гирифт. баъд худи ӯро аз қаноташ гирифта берун мебарояд, ки Султонхоҷа ба вай дарафтоданӣ шуд. аммо зани калонӣ ӯро даст кофтан намонд. монед, чӣ коратон ҳаст? духтур мебарад ё ки ҷои дигар бурдан гирад? чӣ худатонро азоб медиҳед? ин зани мурданиро ба саратон мезанед? Мурод ва шофёр бикачаро беозора кард ба кабина шилонданд. шофёр ҳам ба ҷояш нишаста мотори мошинро даргиронд. Мурод чолокона худро ба боло гирифт ва ба Султонхоҷа роҳ оварда фотиҳа пурсид. илоҳо гарданат шиканад. омин. Султонхоҷа даст барӯкшид. чӯпонҳои ҳамсоя марду зан ҷамъшуда аз ин фотиҳа завқ карда хандиданд. Мурод низ ҳузур карда хандид. танҳо бикача намехандид. ҷазои туро худо диҳад, гуфт ӯ ба Султонхоҷа охирин бор бо нафрат нигоҳ карда. мошин тоб хӯрда ба қафо гашт ва аз бероҳа ба дашти кушод баромад. Султонхоҷа аз қафо як ҳақорати обдор дода барои намози пешин таҳорат кардан гирифт. боби 11. онҳо ба духтурхонаи шаҳр дар охири кор раста омаданд. дар қабулгоҳ як ҷавонзани лабсурхкар, ки нисфи дунёро об барад ҳам парвое надошт. ҳанӯз Мурод барои арз даҳон накушода кор тамом. духтур имрӯз дигар қабул намекунад гуфт. Мурод хоҳиш намуд, ки лоақл арзи ӯро шунида маслиҳате диҳад. направление доред? русии тоҷикиро омехта карда пурсид лабсурхкар. ӯ бепарвоёна нохунҳои дарози рангкунакашро бо нохунтозакунак
тоза мекард. Мурод хост ки воқеаро ба вай ба тафсил фаҳмонад. агар направление надошта бошед ҳоҷати гап задан нест, гуфт лабсурхак. аз гӯши телефонро бардошт. аввал аз духтури худатон направление гирифта биёред. аз кадом духтур? агар духтури худамон мебуд дар ин ҷо намеомадам. ҳалло орифҷон, алик. зан лабҳои сурхи худро мулоимхунукона ғунча карда ба телефон гам мезад. билет гирифтед? соати чанд ба? зачем? яъни хочу. мурод маҷбур кард ки ба ин гуфтугӯи фачу лачи телефонияшро то охир шунавад ва барои арзи худро гуфтан интизори илтифоти лабсурхак бошад. бикача низ дар харики долон босаброна интизорӣ мекушид. зани лабсурхак ҳанӯз ҳам бо сад нозу нуз ба телефон гам мезад. намехоҳам. не. барои чӣ? не. худатон биёед. кадом зан мардро кофта рафтааст? не. худатон. ладна, идиот. я жду. зан ба соаташ нигоҳ кард. баъди 5 минут мебароям. кори мо тамом. хайр, ладно. ниҳоят зан гӯшики телефонро ба ҷояш гузошт ва ба Мурод бо қаҳр оварда гуфт: ба шумо гуфтам ку, то направление набиёред, намешавад. ман ба худи сардухтур арзамро гӯям мумкин аст? пурсид Мурод. марҳамат, кабинети он кас дар охири ҳамин долон, гуфт зани лабсурхак бешармона, бепарвоёна ва боз ба нохун тоза кардан даромад. Мурод дар ҷустуҷӯи кабинети сардухтур мерафт ки дар роҳ як ҳамширии шафқат вохӯрд. ҳой хоҳар, муроҷиат намуд вай. кабинети сардухтур кадом аст? ҳамширии шафқат ин овози шиносро шунда гаранг шуда монд. муродҷон, чироз зада гуфту: зарнигор, ҷони ман. мурод ҳамширии шафқатро шинохта ба оғӯш гирифт. зарнигор сари ба дока бастаи худро ба китфи дилдодааш гузошт. аз шавқи дидор ва ҳаяҷони зур забонҳо лол буд. мурод бо навозиш китфони нозуки маҳбубаашро сила мекард. зарнигор тапиши пурҳаяҷони дили ӯро бар алом мешунид. маро кофта омадӣ? ниҳоят гап ёфта пурсид духтар. дили ман гувоҳӣ медод ки ту дар ҳамин шаҳр ҳастӣ, гуфт Мурод ва сари маҳбубаашро бо ду даст беозор бардошта аз чашмони ӯ буса гирифт. ин ҷо ҷои кори ман аст. нағз не. духтур хиҷолат кашида худро дар оғӯши Мурод дур кард. онҳо аз ҳамдигар як қадам дуртар ба ҳамдигар чашм духта боз дақиқаи хомӯш монданд. сони Мурод гуфт: ман танҳо нестам. як каси азизи туро ҳамроҳ овардам. модарам? аз нав ба ҳаяҷон омада пурсид Зарнигор. Мурод бо оломати тасдиқ сарҷун монда монд. кани он кас? Зарнигор аз дасти Мурод гирифта ба сӯи баромадгоҳ мекашид ки тезтар роҳ гардад. бикача модари зор ҳанӯз аз дур овози духтаракро шинохта буд ва ба умед бархоста ду қадам пеш гузошт ва ба оғӯши Зарнигор афтод. Мурод низ зуд ба ёрӣ расида омад ки мабодо Зарнигор камқувватӣ карда модарро ба замин наафтонад. занаки лабсурхак ки акнун коғазҳои худро ғун дошта дару тезачаҳои қабулгорро маҳкам карда баромада мерафт, мулоқоти ногаҳонии ҳамширии шафқат ва занаки беморро дида боз истод. зоя, инҳо хеши туянд? мепурсид вай аз Зарнигор. аммо Зарнигор дар ин дам сухани ҳеҷ касро намешунид ва ба ҳеҷ савол ҷавоб дода ҳам наметавонист. ин кас модари Зарнигор мешаванд. бо саволи лабсурхак Мурод ҷавоб дод. модараш? нобоварона пурсид лабсурхак. чӣ онҳоро ҳамдигар надида буданд? Мурод аз ин дафъа ба гапи вай ҷавоб надод. аммо барои лабсурхак ҷавоб додану надодани Мурод фарқе надошт. ӯ дар назди дари баромадгоҳ сумкачаашро кушода ойначаро баровард ва рост истода андоми худро сурхии лабашро аз назар гузаронд. мӯи сари лақлақхонаашро дусе бор сила карда монду ба кӯча тохта рафт. модару духтар ҳамдигарро аз оғӯши худ ҳеҷ раҳо кардан намехостанд. ба ин харак шинетон, нишаста гап занетон, гуфт Мурод бо ёрии Зарнигор модарро бурда ба харак шинон. барои чӣ ту ин ҷо менишинем? гӯё худ ба худ мепурсид Зарнигор. рафтем, ба хонаи мо меравем. ту хона дорӣ? бо шавқ пурсид модар. албатта хона дорам. чӣ, ман бехонаам? гуфт Зарнигор ба Мурод чашмакӣ зада. аммо Мурод дар ҳайрат монд. Зарнигор чӣ хел хона дорад? магар ӯ шавҳар кардааст? агар моро ба хонаат барӣ, шавҳарат ҷанг намекунанд? беихтиёр пурсид Мурод. кадом шавҳари нағз занаш ба хона меҳмон биёрад ҷанг мекунад? бо саволи Мурод ба савол ҷавоб дод Зарнигор. вай ки аз шубҳаи Мурод зуд огоҳ шуда буд, хост ки як шӯхӣ кунад. хайр, агар шавҳарат нағз бошад, туро ҷанг кунад накунад, майлаш, моро бурда як меҳмон кун. ноилоҷ розӣ шуд Мурод. аз ин гуфтугӯ модар дар ташвиш афтода буд. духтарам,
наход ту шавҳар карда бошӣ? Пурсид модар. Дилат ки ба шавҳар будааст, чаро туро партофта гурехтӣ? Ман шавҳари шумоён ёфтаро хуш намекардам, гуфт Зарнигор. Барои ҳамин гурехтам, ки ягон шавҳари дилхоҳи худро ёбам. Ҳамин гапҳоят рост аст? Ранҷидаомез пурсид Мурод. Албатта рост. қиқир хандид Зарнигор. Дуруғ шодикунон чапак мезад Мурод. Хайр, шавҳар надошта бошам ҳам хона дорам дер, гуфт Зарнигор. Чи одам шавҳар накунад, хона намеёбад ми? Боби 12. Зарнигор ба як бевазани пир духтархон шуда буд. Бевазан ҳавличии хубе дошт. Модархони Зарнигор меҳмонҳоро хеле хуб қабул намуд. ба ҷои нишасти ҳар кадомашон дудтагӣ, сетагӣ кӯрпа андохт. Сони Зарнигорро ба ошхона, ба чоймонӣ фиристода, худаш ба бикача ба ҳасратгӯӣ даромад. Саргузашти духтари шуморо ман аз худи шумо нахтар медонам, гуфт сар карда ӯ. Вай аз аввали зимистон то ҳозир дар хонаи ман зиндагонӣ мекунад. Ман ки фарзанд надорам, вай ба ман фарзанд шуд. Оҳи ба дард кашид пирзан. Ман яку ягона писар доштам. Номаш Комилҷон буд. Вай дар синни 22 солагӣ дар ҷанг рафту дар соли сеюми ҷанг хатаҷи сиёҳаш омад. Занаш ҷавон буд, як духтарча дошт. Занаш то охири ҷанг умедвор шуда дар ҳавлӣ гашт. Духтарчааш ҳам ба як дарди бад гирифтор шуда мурд. Баъдтар худам ба вай ҷавоб додам, ки баромада шавҳар кунад. Шавҳар карда рафт. Охир вай бечора вақти ба ҷанг рафтани шӯяш 19 сола буд. Дар 19 солагӣ бева монд. худи ман аз раҳмати падари Комилҷон дар 40 солагиам бева монда будам. Ба ман ҳам баъзеҳо хостгор шуда буданд, лекин ман дигар шавҳар накардан нахостаму ба артел ба кор даромадам. ҷомадӯзӣ мекардам, то ба қарибӣ дар артел кор мекардам. Айнак қати ҷомадӯзӣ мекардам. акнун наметавонам. нури чашмонам рафтааст. бисёр шишта наметавонам. барои ҷомадӯзӣ миёни ба қуввату нури чашм даркор. ақли ман намегирад ки духтаратон чӣ хел шуморо дониста хонаатонро ёфта омадааст, пурсид бикача. ӯ бо дили пирзан рафта Зарнигорро духтаратон мегуфт. ба як ҳисоб вай не. ман вайро ёфта будам, гуфт пирзан табассум карда. як пагоҳӣ ба сари водопроводи кӯча сатил бардошта бароям, ки як духтарак ба оби хунук дастурӯшиашро мешӯяд. ҳаво хунук буд, барф меборид. аз либоспӯшиаш фаҳмидам, ки духтараки қишлоқӣ аст. аввал гумон кардам, ки ба ҳавлии ягон ҳамсоя ба меҳмонӣ омадааст. наздик рафта будам, ки таъзим карда салом дод. кайҳо боз ба ман ҳеҷ кас ин хел баодобона салом надода буд. одоби вай ба ман хеле хуш омад. духтаракони шаҳр аз пешатон бузбарин ҷаҳида мегузаранд. на салом медиҳанду на одоб медонанд. пирзан ба Мурод, ки дар паҳлӯяш менишаст, урӯзомено хандида, писарам, мо одамони кӯҳна гуфтамон. Мурод ҳам ба ҷавоби пирзан лабхандед намуд. ӯ бо тамоми вуҷудаш гӯш шуда давоми ҳикояи пирзанро интизор буд. сати лаҳзо пур карда ба хона омаданӣ будам, ки вай очаҷон обатонро ман бурда метиям чӣ? гуфта пурсид. кошки духтарам, илоҳо барака ёбӣ. гуфтам. вай сатиро бардошта пурсид, ки ба куҷо барад. ман пеш гузашта роҳи хонаро нишон додам. духтаракам обро беозор ба хона оварда доду зуд баромада рафтанӣ шуд. лекин ман вайро рафтан намонда маҷбур ба хона даровардам. сони ҳардуямон дуру дароз суҳбат кардем. вай ҳам саргузашти худашро гуфта дод. ҳамон шаби гурехтанаш чӣ хел вай аз даст ба шаҳр омадааст? пиёда омадааст? бо ҳарос пурсид Мурод. ӯ воқеаи гурехтани Зарнигорро аз бикача ба тафсил шунида буд. қариб нисфи роҳа пиёда тай кардааст, гуфт пирзан. сони як мошини раҳгузар савол шуда омадааст. вай мошини геологҳо. бо талаффузи калимаи геолог забони вай намегашт. геологҳо кон мекофтагиҳо будааст. ба онҳо гуфтааст, ки ба шаҳр ба хонаи аммааш меравад. аммааш дар як идораи калон кор мекунад. аз геологҳо як занак ҳам будааст. вай Зарнигорро ба хонаи худаш таклиф кардааст. биё меҳмон шав, сони меравӣ гуфтааст. лекин Зарнигор дар шаҳр аз мошин фуромадасту гурехтааст. он шаб бисёр хунук будааст. ҳеҷ ҷояшро хунук назадааст? бо хавотир пурсид бикача. пояшу дасташро кам хунук гирифтагӣ буд, гуфт пирзан. инҷо як ҳамсояи нағз дорем. занак, вай духтури калон. ман қати апаю укабарин. духтаратонро ҳамон шаб пеши вай бурдам. вай дорӯи дармон карда дасту поҳои бачаро сиҳат кард. номи вай духтур Назокатхон Қобилова. Қобилова гӯед дар шаҳр ҳама мешиносад. худаш ҳам қобилакак. ҳар чӣ гӯед не намегӯяд.
وای با دکتری شما هم بسیار نیکی کرد وای با دکترخانه شهر بکار در آوردمان چون که خودش در همانجا کار میکنه. یک پسری نغز دارد در مسکو میخونه. هر زمان شوخی کرده با زنیگار توی من کلیم میکنم میگفت. لیکن پسرش از مسکو زنی عروس گرفته. مراد که از پسر داشتن دکتر زنک در تشویش مانده بود آخری حکایه را شنیده در دلش خیریت گفتمان و یک نفسی آزاد کشید. در همین دم زنیگار با یک دست چوینک و یک دست دسترخوان برداشته آمد. مراد از دیگران چقانی کرده با تگ چشمش به دختر ذهن مانده نگاه میکرد. وای موی زنیگار را دیده حیران شد. دختر موی درازی قفسش را یک بافته به سرش چنبر ساخته بود. پیشتر مایده بافته چلکاکل شده میگشت. موی چنبر به دختر میزیبد. جاذبه او را زیاده گردانده بود. دخترم برکه یابی. دختر رفته به نزاکت خان اپات خبر ده. گفت مادر خواندی زنیگار. گوی که مادرم آمدگی. زنیگار دسترخوان پهن کرد. چای را به نزد مراد گرفت و با تبسم مهمان خدمت کنید ارزانی می شود گفت. ولی جواب مراد را انتظار نشده به سوی در رفت. کاشکی ارزانی شود گفت مراد خود حاضر جوابانه. زنیگار از در برآمده ایستاده به چند معنی بودن این جواب مراد را فهمید و از خجالت با کف دستش رویش را پناه کرده به بیرون گریخته رفت. غم نخور پسرم خدا خواهد دلخواهت را میابی گفتمان صاحب خانه گویا چیزی را پای بردگی برین لبخنده کرده. این کس برادری دختران پرسید او از بیکچه. ها برادرش برین گفت. چی گفتنش را ندانسته زبانش را گزیده سرخ شد بیکچه. یا گواره بخش باز کنجکاوانه پرسید پیرزن. گواره بخش نیکو هم تو اکا اوکا برین گفته. بیکچه به مراد نگاه کرد. مراد خود را به چایریزی اندرمان میکرد. زنیگار حقیقتا دختری طلا گفت پیرزن به اندام مراد سینچه کردن. مراد برای آنکه خود را از وضعیت ناگوار خلاص کنه و پیرزن چای داد. پیرزن پیاله را گفته موافق عادت اول به مهمان دراز کرد. اما بیکچه دست به سر سینه نیاده با آدمانه رد میکرد که چای را خودی صاحب خانه نوشد. عاقبت نشد. پیرزن مجبورا پیاله را به دستی وی داده با دسترخوان نگاه کرد و به نانشکنی درآمد. کمتر آبش گریخته است. امروز خمیر کردنی بودم. خودم هوشم نامد. گل پیری شود. یک روز ساز یک روز ناساز. بعد فرصت دکتر زنک و زنیگار دست به دست گرفته آمدند. نزاکت خان زنی میان سالی خوشاندامی گشاد چهره بود. او دید که بیکچه برای عزت وی به عذاب از جا خستنی است. زود به نزدش رفته خم شده برای واخوری دست دراز کرد تا که مهمان نخیزد. نه من شما را مثل خواهرم آغوش میکنم گفت بیکچه و به گردن دکتر زنک دست انداخته از رخساره هایش بوسید. خوش آمدید. ما کیها باز چشم در راه انتظار بودیم. شیرین زبانی میکرد نزاکت خان. ما میدانستیم که شمایان خودشتان را گم کردید و البته یک روز کافته میبیایید. رحمت به شما منتداری میکرد بیکچه. خدا را شکر در هر جا آدم های نقص هستند و دختری به هم مادری کردیتان. من دخترتان را تا همین وقت مثل مادر در بغلمان گرفته گشتیم. با پایش یگان تا خورد خلیدن نماندیم. اکنون در اختیار شما. لیکن اگر بردنی باشید اول ما را راضی کرده ثانی میبرید. شوخی میکرد نزاکت خان. چون که ما زنیگار را دختری خودمان گفته گشتیم. البته بیرازگی شما بیرازگی این مادرش بیکچه صاحب خانه را نشان داد. بیرازگی شمایان ما اصلا حق نداریم که دخترتان را بریم. لیکن به من گوید که شمایان چخیل در که دختری مرا یافته آمدیتان. شرقبندانه پرسید نزاکت خان. ما اصلا به دختر کاوی نه به دکتر آمده بودیم. گفت مادر دخترمان را از شرافت شما یافتیم. ها گپ نمیزنید. شوخی کنان میخندید نزاکت خان. کسب ما انا میخیر به خاصیت ده. خیر چی کسل قطعی به دکتر آمدید؟ من از همان وقتی به این طرف آمدنی زنیگار در بستر میخوابیدم. نقد کرد بیکچه. بی اعصاب بیرون برآمده نمیتونستم. از دنیا امیدم را کنده به مرگم راضی شده بودم. من این جیانمان آمده و مراد را اشاره کرد. شما را به دکتر میبرم گفته به زوری آورد. کسلتان چخیر کجایتان درد میکند؟ تکرارا میپرسید زنک. تا به اینجا آمدم همه جایم تمام اعضای بدنم درد میکرد. گفت مادر بعدی زنیگار را دیدن حاضر همه دردهایم فراموش شد. لیکن میانم حاضر هم درد میکند. شطه زیاد خوردگی. این خیر باشد داروی این کس را من میدانم
ба гап ҳамроҳ шуд модархонди занигор. ба ин кас мумиё фоида мекунад. ман камтар мумиёи қадимӣ дорам. шумо мумиё гуфта ягон балои дигарро боз надиҳед, таъкид кард назокатхон. не, ман мумиёи қадимӣ дорам. гапи худро мегузарон пиразан. як шеър ҳаст. шикаста устухон донад баҳои мумиёро, мегӯянд. дар бисту чанд солагӣ як бор пои ман шикаста буд. раҳмати падари Комилҷон аз ким куҷоҳои ғӯлинг бар ин мумиё ёфта омада буданд. нисфашро нахӯрда устухони поям пайваст шуд. нисфи дигарашро пинҳон карда монда будам, то ҳозир истодааст. ба ҳар ҳол имшаб ба ин кас мумиё надиҳед, гуфт духтур. пагоҳ худам ба клиника бурда аз ҳамаи духтурҳо як мегузаронам. сони мебинем ки ба ин кас чӣ хел табобат дар кор. ман медонам ки давои шикастагию баромадагӣ фақат мумиё аст, гуфт пиразан. ба ин ду дард духтур даво надорад. агар мумиё хӯранд дар як ҳафта миёнашон ту дидӣ ман надидам сеҳат мешавад. не, ба ҳар ҳол то пагоҳ надиҳед. то анализ мекунем, хоҳиш намуд назокатхон. анализ кунед накунед, мумиё хӯрданашон шарт. якравӣ мекард пиразан. назокатхон ва заннигор ба ҳамдигар чашмакӣ заданд. аз ин гапи пиразан ки маънои анализро намефаҳмид, завқ карда хандиданд. баъд духтур ки имшаб ба навбатдорӣ мерафт, урз хоста то пагоҳ хайрухуш намуд. аммо суҳбати меҳмонон ва мизбонҳо имшаб поён надошт. боби 16. назокатхон ва заннигор рӯзи дигар бикачаро ба клиники шаҳрӣ бурда аз ҳамаи духтурҳо як гузаронданд. маълум шуд ки дилу ҷигари гурдаи бемор сеҳат аст, аммо фишори хунаш паст шудааст. ба ғайр аз ин устухони миёнаш аз зарби шатта кафида то ҳанӯз дуруст пайваст нашудааст. ман медонистам ки дорӯи шумо фақат мумиё мешавад, гуфт модархони заннигор. акнун ки аз назари духтурҳо гузаштед, майлаш, онҳо ҳам уколу дору кардан гиранд, лекин аз худи ҳамин шаб ба мумиёхӯрӣ сар кунед. мумиё ба 77 дард даво аст. баъди як ҳафта асп бар ин тохта мегардед. бикача барои меҳрубонӣ ва ғамхории пиразан гаштаю баргашта миннатдорӣ изҳор мекард. пиразани якрав аҳд карда буд ки мумиё дода дар як ҳафта беморро сеҳат мекунад ва бо ҳамин мӯъҷизаи дорӯи қадимии худро ба духтурҳо нишон медиҳад. ман ин доруро ба қутича андохта эҳтиёт карда монда будам, мегуфт ӯ ба меҳмон. чойқутии кӯҳнаеро нишон дода. тозаю покиза истодааст. чизи асил 100 сол гузарад ҳам як хел меистад, асло вайрон намешавад. пиразан аз қутича дорӯи сиёҳро гирифта бӯ кашид. мумиёи ҳақиқӣ, марҳамат бӯ кашид. ӯ доруро бибинии бикача дошт. ман ин доруро шунида будаму ҳеҷ надидам. бӯяшро намедонам. узрхоҳона ҷавоб дод бикача ки мумиёи ҳақиқӣ ё ҳақиқӣ набудани онро тасдиқ карда наметавонед. дониста монед, бӯи мумиё ҳамин хел, бӯи андак саргини гӯсфанд омада меистад. таъкид кард пиразан. имшаб баъди ҳама хоб рафтан ба ду гӯшатон ҳам пахта андохта маҳкам мекунед, то ки ягон овозро нашунавед. сони дони арзан бар ин аз ин дору ба даҳон андохта як пиёла шир қатӣ фурӯ мебареду худатонро маҳкам пешонда хоб мекунед. пагоҳӣ бедор шуда мебинед ки табатон чоқ, дар баданатон аз дард асаре намемондааст. як ҳафта ҳар шаб ҳамин хел хӯред, бас дигар ба шумо дорӯи духтур ҳам лозим нашуда мемонад. хулоси калом, пиразан гапи худро ба меҳмон маъқул кард ва нисфи шаб баъди ҳама хобида ором шудани шаҳр ба вай мумиё хӯронд. дар ҳақиқат баъди хӯрдани ин дору бикача нағз хобид ва пагоҳӣ чеҳрааш равшан, табаш чоқ шуда хест. назокатхон низ дид ки дорӯи пиразан ба бемор таъсири бад накардааст. ба мумиёхӯрӣ ӯ розигӣ дод. баъди ҳамин бикача ҳар шаб мумиё мехӯрдагӣ шуд ва рӯз аз рӯз худро беҳтар ҳис мекард. дорӯи қадима беҳикмат нест, мегуфт ӯ пиразани ғолиб. инро 1000 сол пеш буали сибно беҳуда таъриф накардааст. аз мумиёхӯрии бикача мурод ва заннигор низ манфиатдор буданд. ҳар шаб бо баҳонаи мумиё бикача ва табиби ӯ то як поси шаб хоб намекарданд. сони ҳамин ки бикача мумиё хӯрд, ҳар ду баробар ба кӯпа печида, ҳатто сару рӯяшонро ҳам ба рӯмол баста чунон мехобиданд ки дигар калтақ қатӣ зани бедор намешуданд. ду дилдодӣ ба суҳбати якдигар муштоқ аз ҳамин фурсат истифода мебурданд. ҳамин ки модарҳо хоб карданд, ихтиёри шаб дигар ба ошиқу маъшуқ буд. мурод дар мадони хона дар болои кати симини кӯҳна ки тобистонҳо дар рӯи ҳавлиҳо, зимистонҳо дар ошхона
бекор меистод мехобид. қад чунон шалақ буд ки Мурод якпарло гардад 10 дони дақиқаи расо ғич-ғич карда меҷунбид. шаби сеюм ана низ Зандигор мувофиқи ваъда ба назди Мурод омада оҳиста ба лаби кат нишаст ки мабодо ғичаст назанад. Зандигор гуфт Мурод бо эҳтиёт нимхам шуда духтар сарашро ба китфи ӯ гузошт. зани ман шудан мехоҳӣ? пурсид Мурод. чӣ буд? гуфт духтар. агар хоҳӣ тайёр бош, ман пагоҳ туро гирифта мебарам. гуфт Мурод. модарамро партофта меравӣ? он касро ҳам мебарем. аз ҷои корам ба ман ҷавоб намедиҳам. бо ноз гуфт Зандигор. ту аз он ҷо ариза дода тамоман баро. маслиҳат дод Мурод. баъд чӣ мекунем? дар калхоз кор мекунем. чӣ кор? ҳар коре ки хоҳӣ. дар духтурхонаи калхоз ҳам кор кунӣ мешавад. ба очаам маслиҳат кунам, он кас розӣ мешаванд, ба шарте ки ту розӣ бошӣ. фақат пагоҳ не, боз камтар сарб мекунӣ. гуфти Зандигор. ман аз корам ариза дода мебарам. ин ҳам як рӯз дар як рӯз намешавад. сони очаамро боз як-ду рӯза как табобат кунем, камтар ба худ биёянд. яъне розӣ ҳастӣ? не, гуфт духтар. боз барои чӣ не будааст? ранҷида гуфт Мурод. барои он ки ҳоло тӯй накардаӣ. гуфт духтар. кадом духтар бетӯй ба шавҳар мерасад? ҷони ман, албатта тӯй мекунем. тӯи калом мекунем. гуфт Мурод ва дигар аз ғиҷичи кати шалақ парво накарда духтарро ба оғӯшаш кашид. поёни қисми сеюм. қисми чорум. боби якум. барои чӣ инҳоро гирифта омадӣ? пурсид Расул. Мурод гӯё ки ҳеҷ чизро нашунда бошад хомӯш менишаст. гап зан. инҳоро барои чӣ гирифта омадӣ мегӯям. оташин мешуд Расул. Мурод сар бардошта ба вай нигоҳе карду боз чизе нагуфт. Расул бо ғазаб омада дод зад. забон дорӣ? гап зан мегӯям. чӣ гӯям ман ба шумо? хоҳаму нохоҳам? забон кушод Мурод. бо иҷозати кӣ инҳоро гирифта омадӣ? исроркорона ҷавоб талаб мекард Расул. аммо Мурод гарданшахс ҷавоб додан намехост. ӯ ба як нуқтаи кунҷи хона чашм дӯхта хомӯш менишаст. хай меҳмон шуда омаданд, боз мераванд я? гуфт Ситорабону. ӯ низ аз омадани Зандигор ва модараш, хусусан Зандигор хурсанд набуд. ӯ аз муҳаббати Мурод ба Зандигор пай бурда буд ва ҳамчунин ҳам рашк мекард. ту бо гап қатъӣ нашав. танбеҳ дод Расул ба занаш. барои чӣ ман қатъӣ нашавам будааст? ба ҳуҷум гузашт Ситорабону. ӯ акнун мехост ки дар назди Мурод худро нағз карда нишон диҳад. чӣ шумо меҳмони омадагиро пеш мекунед? нағзаш хезеду ба вай хона рафта хоб кунед. ҳузури ҷонатон донед. ту ҳам маҳмандоноӣ накун. гуфт Расул. шумоён тарафи ин бачаро нагиред. аввал ба модараш, сони ба Мурод чашм давонда давом намуду. ин тамоман аз худ рафта истодааст. модар ба Расул рӯ оварда гуфт. хез писарам, ба хонаи худат рафта хоб кун. меҳмонҳо аз раҳи дур омада монда шуда омадагӣ. як дами бемалол гиранд, нишаста нафас рост гиранд. Расул бо дили нехоҳам бархоста аз хона баромад. биби Солиҳа ба меҳмонон ниҳоят меҳрубон буд. Зандигорро вай нағз медид. модар ҳатто орзу дошт ки ҳамин хел келин кунад. лекин метарсид ки агар ин духтарро келин кунад, Султонхоҷа писари дуюми ӯро низ мисли Расул кашида мебарад. аммо ӯ гумон надошт ки рӯзе Зандигор ва модараш худашон аз дарвоза даромада меоянд. баъди ин дар ҳавлӣ ҳама хобиданд. биби Солиҳа оҳиста ба ҷойгоҳи писараш омада ба пешони ӯ даст бурда сила кард ва ки бедор шавад. Мурод бедор буд. фаҳмид ки модараш ӯро навозиш мекунад. худро ба хоб зад. Муродҷон, ту хобӣ ё бедор? пурсид модар. ӯ пай бурда буд ки писараш бедор аст. чӣ мегӯед оча? сар бардошта пурсид Мурод. ман бедор. ба ту ман гап дорам. гуфт модар. канӣ? ба ман гӯй, ту инҳоро гурезонда овардӣ? не, кӯчонда овардам. ҷавоб дод Мурод. акнун чӣ кор мекунӣ? пурсид модар. келинатон дар калхоз кор мекунад. модараш ҳам ҳамроҳи мо зиндагӣ мекунад. мардум чӣ мегӯянд? бо тарс пурсид модар. мардум мегӯянд ки писари фалонӣ духтари касеро дуздида омада бетӯю бегап. ман дуздида наомадаам. худи духтар розӣ. оромона ҷавоб дод Мурод. охир худи духтар розӣ шуд гуфта тӯй намекунӣ чӣ? боз пурсид модар. бетӯю никоҳ зани ҳалол намешавад. тӯй мекунем, албатта тӯй мекунем. гуфт Мурод. мо тӯи ғалатӣ мекунем. тӯи навбаромад. зану мард баробар
дар қишлоқи мо ин хела одат нашудааст. Моҳисафедҳо намебиёнд. ғам нахӯред доча, хандида гуфт Мурод. Моҳисафедҳо аз ҷавонҳо пештар меоянд. онҳо тӯи кӯҳнаро бисёр диданд. тӯи навбаромадро ҳам дидан мехоҳанд. биби Солиҳа низ ҷавоби писарашро шунида табассум кард. хай писаракам, ба калонтарҳо як маслиҳат карда бин. гуфта монду: оча, дар дасти шумо ҳозир чанд пул аст? пурсид Мурод. барои биби Солиҳа ин савол ногаҳонӣ набуд. ӯ ҳамеша ҳамин хел саволи писарашро интизор буд ва метарсид ки чӣ ҷавоб мегӯяд. чунки модар бемаслиҳати Мурод пасандози дусолаи ӯро баъди вафоти падар ба расул дода буд. модар аз тарси он ки гап кушода шавад, ҷанг нашавад, то ҳанӯз ба Мурод сир бой надода мемонд. вале ҳозир ӯ маҷбур буд ки рости гапро ба Мурод гӯяд. пулҳои туро акад гирифта ба оши падарат харҷ карда буд. гуфт модар: нахоҳад ҳамон қадар пул барои як ош рафта бошад. охир вай пули бисёр буд ку? пурсид Мурод. дигарашро акад медонад. гуфт модар: шумо ба вай ин пули Мурод нагуфта будед? боз пурсид Мурод. гуфта будам, вай медонад. ба мулоҳиза ҷавоб дод модар. набошад пагоҳ ман ба вай гап мезанам. гуфт Мурод. вай ҳозир пул надоштагист. гуфт модар: чӣ хел пул надорад? ҳама мегӯянд ки онҳо ба ашёрамак орду ғаллаҳои амборро пинҳонӣ фурӯхта пул мекарданд. бо ғазаб гуфт Мурод: мардум ҳар гап гуфтаам мегиранд. шамол набошад, шохи дарахт намеҷунбад. ту беҳуда бадгумон мешавӣ писарам. насиҳатомез гуфт модар. охир орду ғаллаи амбор беҳисоб не ку? ба ҳар кас мефурӯшанд. ҳар як килояшро давлат баркиша ҳисоб карда метиҳад ку? вай пулҳои маро мероси падар гумон кардагист? пурсид Мурод. ман надонам писарам, балки ёфта медодагист. сӯзҷӯёна ҷавоб дод модар. ман пагоҳ аз вай пуламро талаб мекунам. қатъӣ гуфт Мурод. маблағ як майлат, як пурсида бин. агар дошта бошад медодагист. гуфт модар. Мурод ба фикр фурӯ рафта хомӯш монд. аз раҳи дур монда шуда омодагӣ хоб кун, гуфт модар ва аз паҳлӯи писараш бархоста рафт. аммо Муродро хоб намебурд. боби дуюм. дар меҳмонхона Мурод танҳо мехобид. ӯ дар хоби маст буд ва касе ба лабҳои сӯзон ва аз чашмонаш буйса гирифт. ба машомаш бӯи атри хушбӯй расид. Мурод чашм кушода дид ки дар болои сараш зани хандида нишастааст. вай ситорабону буд. Мурод янгашро дида гумон кард ки ӯро бедор кардан омадааст. хост ки сар аз болиш бардорад ва бархезад. вале ситорабону ба ҳарду даст ба гардани Мурод часпида ӯро сарбардоштан намемонд. маро боғӣ карда мекушӣ? пурсид Мурод. мекушам, гуфт ситорабону бонос ва хам шуда аз лабони Мурод бусиданӣ шуд. Мурод зуд ба дигар зуд рӯё тофт ки бархезад, аммо ситорабону гардани ӯро раҳо намекард. ҳоло ҳам дар чашмони ин зани ҷавони зебо хун ҷӯшида аз зӯрии рашк шарму ҳаёро тамоман фаромӯш карда буд. гӯё вай аз ман чӣ нағзи дорад? гӯй, пурсид ситорабону. ту киро мепурсӣ? Мурод худро ба нодонӣ мезад. зарнигори туро бо зоҳарқан, гуфт ситорабону. чияш ба ту маъқул шуд? на қаду қомат дорад, на мӯю, на ҳусн. ту барои чӣ аз вай рашк мекунӣ? пурсид Мурод. охир вай палонҷи ту намешавад ку? вай аллакай палонҷи ман шудагӣ, гуфт ситорабону. ту чӣ хел зан ҳастӣ? ақлатро ба ҷояш монда фикр кун, гуфт Мурод. охир ту янгаи ман мешавӣ. ман туро дӯст медорам. бо ишваи ноз хандид ситорабону ва сари худро ба сандуқи дили Мурод гузошт. агар шавҳарат фаҳмад, туро сар мебурад, гуфт Мурод. ман аз вай наметарсам, оромона ҷавоб дод зан. аз мардум ҳам шарм намекунӣ? пурсид Мурод. шарм намекунам, гуфт ситорабону сар бардошта. ба рӯи Мурод чашм дӯхта. агар хоҳӣ ҳардуямон гурехта меравем. ту девона шудӣ, гуфт Мурод ва занро аз болои худ тела дода нимхез шуд. ман намемонам ки ту вайро зан кунӣ. қатъӣ гуфт ситорабону. баро ҳозир аз хона, бадқаш шуда таҳдид кард Мурод. набошад шатм мехӯрӣ. марҳамат зан. ситорабону дар рӯ ба рӯи Мурод рӯяшро дошта менишаст. Мурод бархесту шимашро пӯшту ба сӯи сан нигоҳе накарда берун баромад. рӯз акнун сафед шуда меомад. аз ҳавлии ҳамсояҳо хурӯсҳои бисёре баробар фарёд мекарданд. Мурод дарвозаро кушода кӯча баромад ва ба лаби ҷӯ рафта дасту рӯяшро бо оби хунук шуст. аз кисаи шимаш рӯймолчаашро гирифта пок кард. сони истода фикр кард ки баргашта ба ҳавлӣ дарояд хуб намешавад ва ба ин хулоса омад ки беҳтараш ба саҳро равад. афсарро ҳам дар ҳамон ҷо дидан мумкин, балки ӯ барои аз муҳлати ҷавоб дер монданаш хафа будагист. хай ба вай рости гапро гуфта
урсхоҳӣ мебахшад. афзал одами нағз ҳама гапро мефаҳмад. мурод ба сӯи заминҳои бригадашон равон шуд. ӯ қад-қади роҳ пахтазорони бригади ҳамсояро аз назар гузаронда хурсанд мешуд. дар ҳамин заминҳо ниҳолҳои пахта дубарга шуда буданд. ӯ ба ҳудуди бригади худашон расиду дар сари як замини калон истода монд. мурод ба ниҳолҳои пахтаи ин замин махсусан бо диққат нигоҳ мекард, чунки ин заминро ӯ пеш аз сафар баромадан худаш кишида рафта буд. ҳоло бо як шавқу завқи махсус, бо як ҳаяҷон медид, ки ниҳолҳои ин замин бехато ва баробар сабзидаанд. мурод сар боло карда дар масофаи на он қадар дур як тракторро дид ва ба ҳамон тараф роҳ гирифт. афзал, нурулло, шарифамад ҳама аъзоёни бригада аллакай ба саҳро баромада буданд. афзал ва нурулло ба трактор культиваторро пайваст мекарданд. мурод рост ба назди онҳо рафт ва аввал ба афзалу нурулло, баъд аз рӯи одат ба ҳама як вохӯрдӣ карда баромад. духтаракро гирифта омадӣ? пурсид афзал. мурод шармгинона сар ҷунбонд. офарин, дастатро деҳ, гуфт афзал шод шуда ва дубора дасти муродро фишурд. хурӯст будаи ҷӯра, гуфт нурулло ба мурод қоил шуда. канӣ якта чапак шавад рафиқон? ҳама бо шавқ чапак зада муродро табрик карданӣ шуданд. нурулло дасти ӯро гирифта боло бардошт. зинда бод хурӯст. боз ҳама чапак заданд. чанд дақиқа пайи ҳам нидоҳои таҳсину садо доданд. муродбой, исто ки тӯй кай? пурсид шарифамад. ҳоло рӯзаш маълум не, ғамгин ҷавоб дод мурод. ғам нахӯр, рӯзи тӯйро мо аъзоёни бригада муайян мекунем, гуфт шарифамад ва ба афзал майндорона нигоҳе кард. ҳозир дар кисаат чанд пул дорӣ? хандида пурсид афзал. мурод фикр карда монд, ки чӣ ҷавоб диҳад. охир ҳамагӣ ҳамин пули мазеш недиҳа набошад, ҳамин рӯз тӯй мешуд. аз ҷониби мурод ҷавоб дод нурулло. дар калхоз пул дорӣ? пурсид афзал. ҳа, камтар дорам, беҷуръатона ҷавоб дод мурод. ба як тӯй мерасад охир? пурсид нурулло боз ҳамаро хандонда. хуб, ман ба раис гап мезанам, аз калхоз пулатро мегирӣ, гуфт афзал. агар камӣ кунад боз пул меёбем. барои нағд гузарондани ин тӯй тамоми бригада ҷавобгар аст, хитоб намуд нурулло. шахсан худи ту чанд пул медиҳӣ? пурсид афзал. ман тамоми пулҳои худро, гапашро чала монда барои ҳама чашм давон нурулло. барои тӯи худам нигоҳ медорам. тракторчиён намур, саломат бош гӯён механданд. хуб, ин маслиҳатҳо сонӣ, гуфт афзал. рафтем чой менӯшем. ана ин маслиҳати оқилона аст, хитоб намуд нурулло. ҳама ба сӯи шипанги бригада рафтанд. афзал ба китфи мурод ба навозиш даст гузошта пурсид. имрӯз ба кор баромадӣ? ҳа, мебахшед, дар дер монда омадам. урс хост мурод. камтар дер монда бошӣ зарар надорад, лекин акнун нағз кор кунӣ шуд. шӯхиомез хандид афзал. кӯшиш мекунам ака. хушнудона ҷавоб дод мурод. ғайрат кун ука, ғайрат кун. аз номи афзал насиҳат мекард нурулло. худат ҳам ҳушёр шав бача, гуфт бабай афзал нимшӯхию нимҷиддӣ. ман гӯши туро ҳам кашидан мемонам. хуб шудааст ака, гуфт нурулло. лекин гӯши ман гӯши пахта не, ки кашед дароз кунад. беҳтараш гӯши пахтаро кашидан гиред, фоида дорад, обрӯятонро баланд мешавад. аъзоёни бригада завқ карда механданд. афзал ҳам баробари ҳама механдид. мурод ҳоло ҳис намуд, ки ҳамин ҳазу шӯхиҳои нурулло, муносибати самимонии аъзоёни бригада, афзал, шарифамад, ҳамаи ин одамони наздики худро бисёр пасмон шуда буд. боби 3. ба ҳавлии ӯ хеле бевақт омад. аввалин касе, ки аз дарвоза даромада вохӯрд Ситорабону буд. Ситорабону ба молҳо ему хошок дода мегашт. вай муродро диду ба кибру ғурур рӯ гардонда ба дарун даромада рафт. майлат, ҳамин хел аз ман рӯ тофта гардӣ беҳтар аст, мегуфт мурод хандида. ӯ аз паси Ситорабону ба дарун даромада буд, ки дар рӯ ба рӯяш расул баромада монд. мурод хост, ки чизеро баҳона карда ба ошхона дарояд, вале расул ба ин мақсади ӯ имконият надода дар рӯи ҳавлӣ дар пеши назари ҳамаи занҳо гуфтугӯи ҷиддии худро сар кард. мурод, ту укаи ман ҳастӣ, ман бародари ту мешавам. ба ман ҷавоб деҳ, ки чӣ корҳо карда гаштаӣ? мурод давоми сухани авкашро нигарон буд. Ситорабону низ омада дар паҳлӯи шавҳараш рост истод.
то ин ки мадади вай зарур шуда монад мадад кунад. ӯ ба Мурод акнун ба адоват ва тамасхур нигоҳ мекард. биби Солиҳа ки аз дари хона дар пеши меҳмонҳо буд, овози Расулро шунида давида баромад ва дид ки Ситорабону дар паҳлӯи шавҳара истодасту Мурод танҳост. модар ба паҳлӯи Мурод истод. Зарнигор ва бикача бо тарсу ваҳм аз дари хона нигоҳ мекарданд. ҳоло ҳама омодаи он чизе буданд ки аз омаданаш метарсиданд. барои чӣ духтаракро бо модараш дуздида омадӣ? бо таҳдид пурсид Расул. Мурод ҷавоб надод. ин дуздида наовардааст ку, гуфт биби Солиҳа. хайр ана гурезонда овардааст. ба гап ҳамроҳу Ситорабону. дуздида ё гурезонда оварданаш фарқаш чист? ин ҷавоби ҷасуронии Ситорабону дар паҳлӯи шавҳараш истодани ӯ Расулро далелтар мекард. Расул талаби худро бо қатъият изҳор мекард. Мурод, агар ту укои ман бошӣ, ба гапи ман медароӣ. худи ҳозир меҳмонҳои овардаатро бароварда пеш кун. онҳо оилаи моро бадном мекунанд. Ситорабону ба Мурод мағрурона нигоҳ карда заҳрханде намуд. ӯ ҳоло ба воситаи Расул аз Мурод қасд мегирифт. Зарнигор ва бикача бо ҳаяҷон ҷавоби Муродро интизор буданд. дар ин хонадон истодану наистодани онҳо ба ҳамин як даҳан ҷавоби Мурод вобаста буд. агар Мурод талаби бародарашро рад қабул кунад, онҳо худи ҳозир аз ин ҳавлӣ баромада рафтанӣ буданд. биби Солиҳа низ ба Мурод бо ҳаяҷон нигоҳ мекард. модар аз оқибати ин моҷаро дар ташвиш буд. Мурод ҳанӯз хомӯш. ӯ ҷавоби муносиб меҷуст. ба гапи ман ҷавоб деҳ. чӣ кор кардани ҳастӣ? саросема мекард Расул. Мурод як оҳи сабук кашид. қоматашро рост гирифт ва баъд ба рӯи акааш нигоҳ карда гуфт. ман ҳам мехоҳам талаби худро ба шумо гӯям. пулҳои меҳнати дусолаи ман дар дасти шумо будааст. мумкин бошад ҳамонро ёфта медодед? ба ту ҳозир пул чӣ дар кор? гап наёфта пурсид Расул. ман тӯй мекунам. барои ҳамин ба ман пул дар кор шудам. оромона ҷавоб дод Мурод. Расул барои маслиҳат ба занаш нигоҳ кард. кадом пулҳоро мепурсад вай? гуфт Ситорабону. ҳамон пуле ки очаам ба оши падарат харҷ кунетон гуфта дода буданд. фаҳмон Расул. шумо чӣ кор кардед? боз пурсид Ситорабону. ман ба оши падар сарф кардам. гуфт Расул. нахот ҳамин қадар пул ба як ош сарф шуда бошад? бо шӯбҳа пурсид Мурод. хайр камтар монда бошад мероси падарам мо. дия чӣ? ба ин кас аз падар мерос намерасад? гуфт Ситорабону. падарам ба шавҳари шумо пул мерос намонда буданд. вай пулҳои меҳнати ман буд. гуфт Мурод. ҳам ба Ситорабону бо ғазаб нигоҳ карда. агар падаратон зинда мешуданд, ҳоло ба ин корҳоятон шуморо аз ҳавлӣ зада пеш мекардам. гуфт Ситорабону. инро ҳозир гуфтан мушкил. Мурод бо тамасхур хандид. ин чӣ хел додар ки пули ба оши падараш сарфшударо аз шумо талаб кунад? гуфт Ситорабону бо шавҳараш. ман аз баҳри ин хел додар кайҳо мебаронам. кор ба шумо монад. моро кайҳо ҷудо мекардед. гап парон Мурод. ҷудо мекардам. ҳозир ҳам ҷудо мекунам. хитоб намуд Ситорабону ва аз дасти шавҳараш гирифта ба сӯи хонашон кашид. биёед рафтем. ман дигар тоқати гапҳои бӯйноки ин одамро шунидан надорам. барои чӣ ин қадар саросема шудед? заҳрхан намуд Мурод. Ситорабону ба ҳоли шавҳараш намонда ӯро ба зӯрӣ кашола карда бибурд. биби Солиҳа низ барои он ки ҷанҷол калон нашавад Муродро дигар ба гапзанӣ намегузошт. модар ӯро ба ошхона кашида даровард ки ошашро хунук нашуда хӯрад. пагоҳи Расул пеш аз ба кор рафтанаш Муродро ҷезда гуфт. додар бемаслиҳати ман кор мекарда бошӣ, ихтиёр ба худат. ман рӯзгоратро ҷудо карда метиҳам. як хонаву як мадон аз он ту. хоҳӣ меҳмонхонаву мадонашро ҳам гир. негӯӣ очам шитаги хона бо мадонаш аз он ту мешавад. ба хонаи очам ҳеҷ кас ҳақ надорад. гуфт Мурод. набошад меҳмонхона ба ту. меҳмонҳоятро гузарон. аз гапи худат завқ карда хандид Расул. аммо Мурод нахандид. ӯ ҷиддӣ буд. ман розӣ, гуфт Мурод. ӯ мехост ки аз Расул пулашро талаб кунад. лекин дар ин бора боз гап кушоданро ба худ ор донист. аз ҳамин рӯз эътиборан рӯзгори ду бародар ҷудо шуд. Ситорабону қавлашро ба иҷро расонд. боби 4. биби Солиҳа ҷомаи домодии Муродро 2 сол пеш дӯзонда ба нияти нек дар сандуқ эҳтиёт карда нигоҳ медошт. модар қасдан зеҳи ҷомаро нишонда буд ки келин дар рӯзи Мурод бо дасти худаш шинонад. ҳоло дар хона Зарнигор ба он ҷома аз абрешимҳои ранга зеҳ медӯхт. бикача дар паҳлӯи нишаста барои ҷома камарчаҳои пӯпакдор мебофт. биби Солиҳа низ серташвиш буд. тӯйро раиси колхоз ба ҳамин рӯз муқаррар карда буд.
раис гуфтанд ки ба зарнигору бикача маънӣ медод биби солиҳа ин тӯйро тӯи намунавӣ мекунем чунки дар қишлоқ ин якумин тӯи нав мешавад. имрӯз ду мошин устал мекушонанд. ҳамаи зану мардҳо ба тӯй омада қатор қатор дар усталҳо мешинанд. дар боло келин домод баробари ҳама ба сари дастархон мешинанд. дар ин тӯй келин ба сараш фаранҷӣ намегирад, чимилӣ хам намешавад. нею худоҷон ҳама айб карда мераванд. келин ба сараш чиз нагирад намешавад, мегуфт бикача. барои чӣ айб мекунам? ба фаранҷӣ партоӣ 30 сол шуду ҳоло ма айб чӣ? мегуфт биби Солиҳа. монед ки бачаҳо тӯи худашонро худашон ҳам дида завқ баранд. ман ҳам ба гапи шумо розӣ кӯя, лекин ба ҳар ҳол ба сараш ягон чиз андозадия, мегуфт бикача. ин гапи дигар, гуфт биби Солиҳа. духтарамон ба сараш ягон рӯймол андозад майлаш. ман барои келинам ният карда як рӯймоли нағз гирифта монда будам. модар зуд сандуқашро кушода як рӯймоли шоҳии сафед баровард ва оварда ба сари зарнигор андохт. хез духтарам ба очат қуллуқ кун, гуфт бикача. зарнигор зеҳдӯзиашро монда бархост ва ба Бисолиҳа таъзим мекард. чашм нарасад духтарам, худо ба ту ҳусни паризодро додааст. бо ҳавас гуфт биби Солиҳа. ҳоло ба келин домод ба ҳар ҷоятон ҳам 1000 испанд дуд мекунам. муборак бошад духтарам. бикача аз бахти духтараш шод буд. биби Солиҳа низ пӯшапиру аёлманд шаветон гӯён дуо кард ва аз пешонии зарнигор бо меҳри модарона бӯсид. бегоҳӣ коммунистон ва фаъолони калхоз ба занҳои худ гурӯҳ гурӯҳ ба тӯйхона омадан гирифтанд. раиси калхоз Ниёзов ва парток Муртазоев худашон дар таги дарвозаро истода меҳмононро пешвоз мегирифтанд. як бригадири ҷавон ки безан омада буд ӯро гардонда фиристоданд ки рафта занашро ҳамроҳ гирифта биёрад. ҳисобчии собиқи калхоз муҳисафеди 70сола Иззатбобо низ бо кампири худ даст ба даст гирифта омад ва бо раис рӯ оварда мо ҳама супориши партокро иҷро кардем. гуфт ташаккур ба шумо падар. Муртазоев мамнун буд. ветеранҳои калхоз ҳамеша ба ҷавонон намуна мешаванд. марҳамат. Муртазоев ин чолу кампири муҳтарамро худаш бурда ба ягон ҷои хубтар шинонданӣ шуд. рӯи ҳавлиро бо чодар пӯшонда аз мобайни столу стулҳоро қатор чида барои ҷавонон аз ду тараф катҳои калон гузошта барои муҳисафедон ҷой тайёр карда буданд. вақте ки Муртазоев Иззатбоборо ба яке аз катҳо таклиф намуд, муҳисафед рад кард. ту писарам, маро дар пеши кампирам шарманда накун, гуфт муҳисафед. ман ҳанӯз пир нашудам. ман қатори ҷавонҳо ба устал мешинам. меҳмонҳо ҳама чапак зада ба муҳисафед таҳсин мегуфтанд. падари ман дар 70-солагиаш писар дидагӣ. ту маро чӣ гумон мекунӣ? гуфт Иззатбобо аз таҳсини меҳмонон рӯҳ гирифта. гуноҳи маро мебахшед падар. урз хост Муртазоев. ҷавон ки ҳастем хато мекунем. ана ҳамин тавр писар, гуфт муҳисафед. ба хатоят иқрор шав. кампири маро хафа накун. метарсам ки шавҳарам пир будааст гуфта арос карда равад. расул гӯё ки ба ин тӯй ҳеҷ муносибате надошта бошад, худро ба канор кашида мегашт. раиси калхоз ӯро ба назди худ ҷеғ зада ба тӯи додараш муборакбод намуд. баъди ҳамин ӯ низ аз роҳбарони калхоз шармида хизматмекардагӣ шуд. лекин ситорабонон рӯзи дароз аз хонаи худ намебаромад. биби Солиҳа, бикача ду-се бори рафта хоҳиш карданд ки баромада қатори мардум рӯзи тӯй хурсандӣ кунад, аммо гапи ҳеҷ касро гӯш намекард. ниҳоят худи зарнигор рафта зорӣ кард, вале ситорабону ӯро аз хонааш тела дода баровард ва дарро аз дарун занҷир кард. Муртазоев ду бачаро ба хонааш фиристод ки магнитофонро гирифта биёранд. онҳо каме дер монда бошанд ҳам ҳамаро хурсанд карданд. ду каса магнитофони Муртазоевро бо лентаҳояш бардошта оварда буданд. баъди ин якдам тӯйхона ба мусиқӣ ва овози ҳофизони хушхон ранги дигар гирифт. ба таклифи раиси тӯи Ниёзов арӯсу домод либосҳои идона ба бар аз дасти ҳамдигар гирифта ба саҳна баромада омаданд. ҳама меҳмонҳо ба иззати арӯсу домод баробар аз ҷо бархостанд ва чапак зада табрик намуданд. арӯсу домод ба ҷои худ гузашта ба меҳмонон бо миннатдорӣ таъзим карданд. рафиқон, аъзоёни калхози Гулистон, муроҷиат намуд Ниёзов. иҷозат диҳед маҷлиси ғайринавбатии правленияи калхозро бо иштироки ҳамаи пешқадамон ва фаъолони калхоз кушода эълон кунам. меҳмонон ҳайрон буданд ки ба ин гапи раис чапак зананд ё не. раис мабодо
عادت بلای جان گفتگی برین توی رو هم مجلس گمان کرده باشد. اما رئیس با خاموشی و حیرت میهمانان اهمیت نداده گپش را جدی دوام میداد. در روزنامه مجلس امروزه یک مسئله هست. این هم باشد مسئله قبول. عروس امروزی ما رفیقه سنای و زرنگار این کس حاضر به فامیلی شوهرشان گذاشتند. در عریضه خود از правление کلخاز خواهش میکنند که به اعضایی کلخاز گلستان قبول کنیم. اعضایان فعال کلخاز سردار بریگاد رفیق حکیم زاده افضل و سنایف مراد به اعضایی رفیقه سنای و زرنگار توصیه دادند. تکلیف است که رفیقه سنای و زرنگار از همین روز اعتباراً به اعضایی کلخاز گلستان قبول کرده شود. خواهشمندم این تکلیف را طرفداری کرده دست بردارید. اهل مجلس با چپکزنی اهلانه عروس امروزه را به اعضایی کلخاز قبول نمودند. بعد همین رئیس مجلس اجازه داد که عروس و داماد به جاهای خود نشینند. اکنون رفیقان همه قدح‌ها را پر کرده شوند. فرمان داد رئیس و با کمی خاموش شده باز به سخنش دوام کرد. اجازه دید از نام همه شمایان جوانترین اعضای کلخاز دخترمان زرنگار را اولا به مناسبت با یک آواز به اعضایی کلخاز قبول شدنش اینچنین عروس و داماد را این شب مرادشان را از صمیم قلب تبریک کرده با عائله نوی کلخاز بخت و سعادت آرزو نمایم. بیایید قدح اولین را به سلامتی و بخت و سعادت عروس و داماد زرنگار و مراد بردارید. میهمانان قدح‌ها را به هم جنگ انداخته به میلتان برداشتند. زرنگار و مراد از چشم مردم راستی به یکدیگر نگاه کرده گرفتند. باب 5 بعد توی مراد نورالله یک هفته به کار نبرآمد. افضل چند بار او را کوفته به خانه‌اش رفت ولی نمی‌یافت. همه اعضایان بریگاد به نورالله چی شد گفته در تشویش بودند. یک نصف روزی به شپنگ بریگاد شاکیروف و کریموف آمدند. کریموف کایها باز به این بریگاد نآمده بود. کسی او را انتظار هم نبود. حالا او برای چی آمده باشد؟ چرا او محض همین روز محض با همراهی همسایش شاکیروف آمده است؟ شاکیروف به سر افضل دوغ زده طلب میکرد که خود حاضر نورالله را یافته دهد. چی گپ شده است آخر پرسید افضل. اول پرسش بعد کوشش گفتند. لیکن شاکیروف اصرارکنانه طلب میکرد که اول نورالله را یافته بیارند ثانی گپ میزنند. در کجا بودن نورالله را خود ما هم نمیدانیم جواب داد افضل و یک هفته باز به کار نآمده است. در بریگاد شما انتظام مهنت نقض بوده است. پیشخند زد کریموف. نخود یک آدم یک هفته به کار نبراید و شما خاطرجمع گشتن گیرید. به فکر من گفت شاکیروف به سوی کریموف رو آورده. آمدن ما را دیده نورالله را خود اینها پنهان کردگی. عجب نه از دست اینها هر کار می آید گفت کریموف ساختکارانه خندیده. از دست شما هم بسیار کارها می آید. گپ گردان به وی شریف مرد. نورالله مبادا خودتان کشته سرانجام کرده به سر ما نآمده باشید. دیدید هر وقت برین به این بریگاد بیایید به سرتان تهمت میکنند گفت کریموف به شاکیروف. بهترش از اینجا سری وقت رویم و به سود عریضه دهیم. نورالله دوستان دلسوزش هر چقدر پنهان کنند هم خفته مییابد جزایش را هم میدهد. آخر وی بیچاره چه گناه کرده است پرسید شریف امر. از پلیسی که خربوزه دزدیده است. گناه وی را خودتان نقض میدانید نباشد پنهان نمیکردید گفت کریموف. خیر روزی سود گناهش را میفهمد گفت شاکیروف و هر دو همسایه نمایشکارانه پس کشته رفتند. افضل به مراد سفارش داد که نورالله در کجای باشد هم یافته به نزد وی گرفته بیارد. دوستان نورالله گمان کرده بودند که او یگان جنایت صادر کرده گریخته رفته است. اما مراد او را در خانه‌اش دریافت کرد. نورالله در مابین خانه در بستر بیماری میخوابید. یگانه شخصی نزدیک و دلسوزی او عمه پیرش در پهلویش غمخواری میکرد. سری نورالله را با رومال داکه پیچاندگی بود. مراد را دیده لب‌های از حرارت پرسین بسته او به تبسم مایل شدند. میخواست که به پیشواز رفیقش برخیزد ولی عمه‌اش و مراد او را
хестан намонданд. Нурулло барои вохӯрдӣ дасти чапашро дароз кард. Мурод дасти гармиро ба кафи дасташ гирифту ҳайрон буд, ки чаро дасти чапашро дод. Мебахшед, дасти ростам аз кор баромадагӣ урз хост Нурулло ва дасти докабанд кардаи худро нишон дод. Амман ба тух баста мондам. Чӣ кор кардӣ? Канӣ чӣ гап зан? Пурсид Мурод. Не, ин корҳо ба сари худат гузаштагӣ. Нурулло лабханд кард. Лекин ман ба ту қоил. ӯ каме таваққуф намуда бо нақли қиссаи худ сар кард. мо ҳам ба як духтар ошиқ шуда будем. духтарак ҳам нағз медид, лекин падараш маро девона мегӯяд, бад мебинад. Вай духтарашро ба писари як ошнояш ба дигар район пинҳонӣ фурӯхтанӣ шуд. ман чанд рӯзе аз алам таранг нӯшида гаштам. духтар ин ҳоли маро дида раҳмаш омаду ба ман гурехтанӣ шуд. шаби гузашта ман мувофиқи ваъда ба паси ҳавлии онҳо рафта поида истода будам. духтар аз болои бом мефароям, бардошта мегирӣ гуфта буд. тасодифан ба дасти падари вай афтода мондам. онҳо ду кас буданд. ба фикрам ки аз ягон зиёфат баргашта меомаданд. туро хуб гуфтанд. Мурод худро аз ханда ба зӯр нигоҳ дошт. ягон қабурғаам сиҳат намондагист. Нурулло низ хандид. ҳамааш ро шикастанд. қасди чандсолаашонро гирифтанд. онҳоро нақд шинохтӣ? ин дафъа ҷиддӣ пурсид Мурод. ҳа, дӯстони қарини худамон, гуфт Нурулло, Шокиров ва Каримов. духтар аз они кадомаш? пурсид Мурод. ҳар дуяшон ҳам духтар доранд магар ку? ман ба духтари Шокиров харидор будам, ҷавоб дод Нурулло. ваҳ ваҳ, балое. ба Мунаввархон? гуфт Мурод. забқат дуруст будааст. ту маро чӣ гумон мекардӣ? ранҷидаомез пурсид Нурулло. ту йигит ҳастӣ ҷӯраҷон, гуфт Мурод. лекин ҳушёр бош, онҳо туро ба суд доданд. имрӯз ба сари Афзал ака ҷанг карда бардошта омаданд. нахот бо ҳаяҷон нимхел шуда гуфт Нурулло. чӣ гуфтанд онҳо? онҳо туро кофта гаштанд, наёфта рафтанд. агар меёфтанд ба гумонат чӣ кор мекарданд? ба фикрам онҳо ба ҳамин баҳона обрӯи бригадаи мо, обрӯи Афзалро рехтанӣ ҳастанд. онҳо гуфтанд ки гӯё туро мо пинҳон кардаем. ман аз ҳеҷ кас пинҳон намешудам ку, гуфт Нурулло. дида истодӣ ки дар хонаи худам хобидам, дарвозаи ҳавлиам кушодааст. ӯ каме истода боз давом кард. не ҷӯраҷон, ту мақсади онҳоро нафаҳмидӣ. мегӯянд ки тарсончак пеш дуғ мезанад. онҳо ки маро зада маҷбур карданд, аз худашон тарсида гаштанд. онҳо бениҳоят метарсанд ки ман ба суд надиҳам. ту ҳам ба суд доданӣ ҳастӣ? пурсид Мурод. не, ман ба суд намедиҳам, фикр карда ҷавоб дод Нурулло. ба фикри ман онҳо ҳам судбозӣ намекунанд, чунки агар судбозӣ шавад, сирри онҳо кушода мешавад. онҳо охир духтаракро ба зӯрӣ фурӯхта меистоданд. магар ин ҷиноят нест? ба фикри ман ба Афзалака як маслиҳат кардан дар кор, гуфт Мурод. Каримов одами маккор аст. ба Афзалака худат рафта маслиҳат кун, хоҳиш кард Нурулло. аввалаш ман ҳоло ба пои худ пеши вай рафта наметавонам. сонӣ, ман аз рӯбарӯяш бо вай шарм мекунам. ӯ намегӯяд ки пештар чаро маслиҳат накардӣ, акнун аз ман чӣ мепурсӣ? албатта Афзалака ҳозир ҳам аз ту хафа аст, гуфт Мурод. ту чанд рӯз беҷавоб ба кор набаромадӣ. вай туро ду-се бор кофта ба ҳавлият омада рафтааст. нағз накардӣ ҷӯра. ин корҳоро ту ба ман нагӯӣ ҳам мешуд, гуфт Нурулло. ин гапҳоро худам ҳам медонам, лекин ту бояд фаҳмӣ ки ман он рӯзҳо ба ҳеҷ кас маслиҳат карда наметавонистам. дарди маро ғайр аз худам ҳеҷ кас намедонист. барои ту духтур ҷиғ задан дар кор будагист? пурсид Мурод. писари ҳамсояро ба духтур фиристода будам, меомадагист, гуфт Нурулло. ту ташвиш накаш, фақат ба Афзалака рафта гап занӣ шудааст. Мурод хайрухуш карда аз дар баромад. дар рӯ ба рӯи ҳавлӣ аммаи пири Нурулло. писарам, наравед, ман барои шумо чой мондагам. гӯён ӯро боздоштанӣ шуд. вале Мурод пиразан урз хоста ба роҳаш рафт. ин воқеа зуд дар қишлоқ паҳн шуд. ҳама мегуфтанд ки Шокиров ва Каримов номардӣ карданд. духтури раён ҷароҳатҳои Нуруллоро дида барои суд коғаз дод. аммо Нурулло аз болои Шокиров ба ҳеҷ ҷой арз накард. йигит бояд олиҷаноб бошад, гуфт ба вай Шокиров. Шароф Аман.
агар духтаракро дар ҳақиқат дӯст дорӣ судбозӣ накун. лекин Мунаввара рӯзи худаш ба хонаи Нурулло беморбинӣ омаду дигар ба хонаи падараш барнагашт. акнун дарди Шокиров даво надошт. дуруст гуфтанд ки худкардаро даво нест, вовайлои пинҳонӣ. боби шашум. Мурод нав аз кор омада ба хона даромада буд ки садои тараққазада пӯшидани шудани кадом як дарро шунид. сипас ба рӯи ҳавлӣ овози ғазаболуди Сорабону баланд шуд. вақте ки Зарнигор оши шавҳарашро гирифта ба хона даромад, Мурод ба андоми вай нигоҳ карда фаҳмид ки хаста ва ғамгин аст. чӣ шуд гап шуд? пурсид. Зарнигор ба дигар сӯ рӯй тофт ки Мурод нами чашмонашро набинад. ту дар хона нишаста зиқ шудӣ, гуфт Мурод. аз пагоҳ ба кор барои ҳам мешавад. кошки маро ҳамроҳатон ба саҳро баред, гуфт Зарнигор бо сари хам нишаста. Сорабонуро камтар медидам. ман ба духтурҳо гап задам. хабар дод Мурод туро ба касалхонаи колхоз ба кор мегиранд. аз ин хабар Зарнигор хурсанд шуд ва пагоҳи рӯзи дигар ҳамроҳи шавҳараш ба касалхонаи колхоз рафта ба кор сар кард. аммо баъди ба кор рафтани Зарнигор низ дар оила тинҷӣ набуд. Сорабону ҳар рӯз бо Бибисолиҳа ва Бикача як моҷаро хезонда мемонд. ниҳоят Бисолиҳа ва Мурод гуфт ки дегу табақашро аз Сорабону ҷудо мекунад ва ошхонаро пурра ба ихтиёри Сорабону гузошта дегу табақи худро ба мадони меҳмонхона кӯчонд. лекин баъди ин ҳам алами Сорабону паст намешуд. боби 7. дар қишлоқ овоза паҳн шуд ки Ашурамак ва Расул дар стансия як мошин орди колхозро фурӯхта ба даст афтоданд. раис фармудааст ки таги анборро ҳисобу китоб карда бинанд. дар анбор тафтиш сар шуд. бегоҳӣ Мурод ба ҳавлӣ омада дид ки Расул ҷомадон дар даст ба куҷое рафтанист. Сорабону гириста бари чакмани ӯро сар намедод. ман чӣ кор мекунам? ман ба куҷо равам? ҳака сафар ба хайр, гуфт Мурод. додарам, нағз кардӣ, дар вақташ омадӣ. ман туро дида рафтанӣ будам. ӯ аз ҳарвақта хеле хушмуомила ва меҳрубон буд. ман рафта истодам. ту аз Янгат ҳам хабар гир. чизи асосӣ дошта бошӣ, рӯз кун. оқибати кори шумо ҳамин аст. оташин шуда пурсид Мурод. ба куҷо мегурезед? то кай гурезон мегардед? ту додарам, ҳанӯз ҷавон ҳастӣ. насиҳатомез гуфт Расул. зиндагиро намедонӣ. зиндагӣ мисли гирдоб аст. Мурод лаҳзае ҷавоб наёфта фикр карда монд. вале дар ҳамин як лаҳза ӯ ба хубӣ фаҳмид ки ақидаи бародараш то чӣ андоза ба вай бегона аст. сонӣ гуфт. ба фикри ман зиндагӣ мисли дарьё равон аст. гирдоб гоҳ-гоҳе дар сари оби равон пайдо мешаваду мехоҳад ки ҳама чизро ба домаш кашад, вале зуд сари худашро мехӯрад, гум мешавад. хайрука, ҳамон гирдоб мо бошем. рафтем. халос шудӣ. бо алам гуфт Расул ва аз дарвоза баромад. Сорабону душманҳо хурсанд шаванд гуфта дуои бадкунон духтарчаашро бардошта ба хонааш даромад ва дарро аз дарун занҷир кард. баъди як ҳафта худи Султонхоҷа омада ӯро ҳам бо духтарчааш кӯчонда бурд. боби 8. Бибисолиҳа бисёр азоби рӯҳӣ мекашид. ӯ 40 рӯзи расо бемор шуда хобид. махсусан чанд рӯзи охир аҳволаш хеле бад шуд. Мурод дар хавотир буд ки акнун аз модараш ҳам ҷудо мешавад. хушбахтона ба гуфти Бикача модар аз як бор аз роҳи мурдан гашт ва аз болиш сар бардошта хест. Мурод ва Зарнигор ба кор андармон буданд. ба ғаму ташвишҳои рӯзгор кам аҳамият медоданд. зиндагӣ ба назари онҳо гӯё як зайл мисли оби дарьё ором мегузашт. вале имрӯз дар ҳаёти Мурод якбора ду воқеӣ ғалатӣ рӯй дод. ӯ рӯзона дар саҳро бо трактор культиватсия мекард ки ногаҳон чашмаш аз байни ниҳолҳои пахта ба як чизи зард афтод. Мурод тракторро нигоҳ дошта фаромад ва аз байни ниҳолҳои сабз он чизи зардро ёфта дид. гули пахта гул кардааст. бо ҳаяҷон хитоб намуд ӯ ва ба атроф нигоҳ карда одам мекуфт ки шодии вайро ба ҳам бинад. аз дур афзалро дида бо ишораи даст ҷиғ зад. модоме ки тракторро нигоҳ дошта маро ҷиғ мезанад, он ҷо ягон гап будагист. гӯён афзал зуд расида омад. мана дидед, пахта гул кардааст, гуфт ба вай Мурод. кани ҳа, ман имсол ҳанӯз гул кардани пахтаро надида будам, гуфт афзал низ шод шуда. ту аввалин шуда дар бригадаи мо ин чизро дидӣ. афзал ба хотир овард ки чигити ин заминро Мурод кишта буд. баъд гуфт ин аз меҳнати ҳалоли туст. шабонгаҳ
заннигор ба шавҳараш шикоят кард ки хеле бепарво шудааст. аз ҳоли вай намепурсад. туро чӣ шуд? барои чӣ ин хел мегӯӣ? пурсид Мурод. сарам тез тез гирд гашта дилам беҳузур мешавад, гуфт заннигор ва сари худро ба китфи шавҳараш гузошт. охир худи ту дар духтурхона кор мекунӣ, ягон дору пурсида хӯрӣ намешавад? дилсӯзона пурсид Мурод. не, ҳеҷ гуна дар кор набудааст. дору дар кор нест. заннигор чашмонашро нимпӯш намуд. модарам гуфтанд ки ман сарторик шудам. чӣ гуфтӣ? нахот. бо шавқу ҳаяҷон Мурод ба занаш нигоҳ кард. заннигор дар ҳолате ки сараш дар китфи Мурод буда чашмонаш нимпӯш, сар ҷунбонда монд. поёни китоб. соли 1964